این بنیاد جمعیتی سازنده است، زیرا آن به منفعت هر یک انسان نگرانیده شده است و اساسیش آن است که جمعیتی سازنده کاملا به حقیقت و حکمتی که پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم به تمام بشریت رسانیده است اساس یافته است. با در نظر داشت بحران جهانی که با آفت‌های اقلیمی در جهان باز هم شدیدتر می شود، مسئله متحد کردن آدمان و بنیاد جمعیت سازنده مثل پیشتر مبرم است. آفت‌های طبیعی روز تا روز زیاده شده آدمان را از حیات، سرپناه و روزگار محروم می کنند. آیا فرد و انسانیت امکان زندگی کردن را دارد؟ از آن وابسته است که ما امروز مسئولیت را به عهده گرفته می توانیم یا نه. حالا ما تنها دو انتخاب داریم: ادامه کاری که پیامبر صلی الله علیه و سلم آغاز کرده است و جامعه بنیاد کنیم که خود الله به مردم وصیت کرده است، یا بی‌فعال ماندن و ترک این دنیا به هلاکت و همینطور خیانت به پیامبرمان و برباد دادن امید او که به ما آخرین ها گذاشته شده بود. زمان آخر رسید. اکنون ما یا آرزوی پیامبر را عملی کرده خوشبختانه زندگی میکنیم یا هیچ چیز نخواهد بود و من و تو نخواهیم بود. همه چیز از ما وابسته است. الله به ما کمک کنه. السلام علیکم برادر و خواهران عزیز. شاید شما سوالی داشته باشید که چرا ما مسلمانان باور داریم که مغز جمعیتی سازنده میتواند ما را متحد سازد و چرا ما مسلمانان در پلتفرم جمعیتی سازنده جمع آمده ایم. اولا در اینجا حقیقت را میگویند. چند پیش 22 اپریل در پلتفرم جمعیتی سازنده انجمن بین المللی آنلاین بحرانی جهانی راه نجات هست برگزار گردید. پس از نمایش آن ما در حیرت ماندیم که آنچه در این انجمن گفته شده است همان چیزی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما گفته است. این است که تنها ما با متحد شدن ما میتوانیم انسانیت را از آخر زمانی که حالا در آن هستیم پس سر کنیم و جهانی را بنیاد کنیم که به الله پسند آید. ثانیاً خود ایده و اساسهای جمعیتی سازنده با ایده‌های سرقانون مدینه کاملا موافقند. این سرقانون است که خود پیامبر صلی الله علیه و سلم به خواست الله ساخته است. حتی 14 عصر مقدم با تکیه به کلمه الله توانست که مردمان سرشمار را با عقیده وحدت و برابری همه مردم در نزدیک الله متحد سازند. او برای همه ما سند خطی باقی گذاشت که نمونه بی‌نظیری متحدشوی مردم در تاریخ تمدن ما سرقانون مدینه می باشد. مغز به شرافت همین حجت بود که در آن سالهای دور شخصا پیامبر محبوب ما برای متحدشوی و زندگی آسایشته جماعت‌های قبلا پراکنده شرایط فراهم آورد و همان ایده متحدشوی در مدل جمعیتی سازنده جای داده شده است. در اساسهای جمعیتی سازنده چون در سرقانون مدینه ارزش حیاتی هر یک انسان، آزادی و امنیت او در ماده اول می ایستد. جمعیتی سازنده آن چیزی است که پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم درباره آن گفتند. این چیزی است که او 14 عصر پیش همچون نمونه برای همه ساخته بود. برای ما بسنده بود که این همه را به تمام جهان گسترش دهیم و تمام دنیا همان گونه خواهد بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم وصیت کرده است. و اگر آن وقت را ما از پای پیامبر صلی الله علیه و سلم می رفتیم حالا در نزد دبات الارض اقلیمی روبرو نمی ایستادیم. ما برای این در اینجا هستیم و جمع آمدیم که درباره همه چیز تبریکی ها صحبت کنیم. تنها با صافدلانه نگاه کردن واقعه‌های روی داده ما امکان داریم که راه اسلامی حقیقی را پیش گیریم. جمعیتی سازنده کاملا بر آن حقیقت و حکمت است که پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم به تمام بشریت رسانیده است. هر مسلمانی که با شناسایی با اساسهای و مرحله‌های بنیاد جمعیتی سازنده تصدیق می‌کند که آن چیز تجسم پیمان مدینه چیزی بیشتر نیست. برای همین ما جمعیتی سازنده دستگیری میکنیم، زیرا این چیزی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم به خواست خود الله و ما وصیت کرده است.
мин баъд дар конферонс мо дар бораи сарқонуни Мадина, дар бораи беҳамто ва аҳамияти он барои тамоми инсоният муфассалтар суҳбат хоҳем кард. Ва акнун то бубинем ки идеяи ҷамъиятии созанда то чӣ андоза ба ислом наздик аст, шуморо ба тамошои видеои зерин даъват мекунем. Благодаря милости и милосердию Всевышнего Аллаха, ба шарофати раҳму Худованди муттаол 14 аср пеш бузургтарин инсонҳо паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам исломро ба дунё овард. ислом даъват шудааст тамоми башариятро дар як тамаддуни ягона муттаҳид созад ва барои ҳар як инсон ҷаҳони одилона, амният ва хушбахтона бунёд кунад. паёмбари маҳбуби мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам асосҳои ҷомеаи идеалиро гузошта, ин асосҳоро дар Сарқонуни Мадина сабт намудааст. Он завещал людям вай ба одамон васият кард ки кори ӯро давом дода ҷамъияти аҷоибу шукуфон барпо кунанд, ки дар он тамоми одамон хушбахтону осоишта дар баробарӣ ва ҳамсафарӣ зиндагӣ знание и мекунанд. мудрость ҳама принеся он донишу ҳикмате ки паёмбари азизамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам овардааст, имрӯз дар лоиҳаи умуми башарии ҷамъияти Созидательного созанда общества ба имеет 8 8 основ. асоси он инъикос ёфтааст. ҳар мусулмоне ки бо асосҳо ва марҳалаҳои бунёди ҷамъияти созанда ошно шуда, мутмаъин хоҳад шуд ки он чизе ҷуз таҷассуми қонуни асосии Мадина нест. Ислам провозглашает ислом умри инсонро неъмати бебаҳои Аллоҳи мутаол эълон карда, мувассаф кардааст ки ҷони ҳар як инсонро ҳамчун ҷони худ ҳифз намоянд. Қуръони Карим мефармояд ки касе ки ҷони як нафарро наҷот додааст, монанди касест ки тамоми башариятро наҷот додааст, ва касе ки як нафарро куштааст, монанди касест ки тамоми башариятро куштааст. первая основа созидательного нахустин асоси ҷамъияти созанда мегӯяд ки ҳаёти инсон арзиши олӣ буда ба он чизе ки ислом эълон кардааст комилан мувофиқ аст. цель общества мақсади ҷомеа таъмин ва кафолати арзиши ҳаёти ҳар як инсон аст. лишается смысла. зиндагӣ бемаънӣ аст агар дар он озодӣ набошад. За человеком ислом барои свободу, инсон озодии интихобро дар ҳама бахшҳои зиндагӣ таъмин кардааст. ислом ҳатто дар масъалаи имон ба инсон ихтиёр мегузорад. священном дар ин бора Қуръони Карим мефармояд: Если бы твой Господь агар пожелал, парвардигори ту мехост, ҳама дар рӯи замин имон меоварданд. оё ту мардумро маҷбур мекунӣ ки имон оваранд? вторая основа созидательного дуюмин асоси ҷамъияти созанда мегӯяд ки ҳар як инсон аз рӯи таваллуд шуданаш озод ва баробар аст ва аз ин рӯ ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз дар рӯи замин аз инсон озодӣ ва ҳуқуқҳои ӯ болотар буда наметавонад. ислом ҳар гуна зуҳуроти таҷовуз ба мардум, номус ва молу мулки онҳоро манъ кардааст. паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармоянд: мусулмонон ин касест ки дигарон мардум аз забону дасташ дар амон бошанд. Также ислам провозглашает, ислом инчунин эълон мекунад ки гурусна ба ғизо, бараҳна ба либос ва бемор ҳаққи табобатро дорад. другие права в исламе ин ва дигар ҳуқуқҳоро дар ислом худи Худованд ба инсон додааст, танҳо барои он ки ӯ одам аст. ҳадисеро ҳамагон медонанд ки дар он паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: ба дурустӣ ҳеҷ ҷомеа ба бузургӣ ноил шуда наметавонад ки дар он нотавонҳо танҳо бо ранҷу машаққат ончеро ки сазовори ӯст бигиранд. он провозгласил ҳамин тариқ ӯ эълон кард ки ҷомеа бояд комилан одил бошад на каждый ва человек комилан ба ҳар як шахс аз рӯи ҳуқуқи таваллуд кафолат дода мешавад ки ба ҳама чизи зарурӣ таъмин карда шавад. сеюмин асоси ҷамъияти созанда мегӯяд: ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз дар ҷомеа ҳақ надорад ки ба ҳаёт ва озодии инсон таҳдид кунад. этому человеку ба ҳар як одам аз эҳтиёҷоти рӯзғор аз ҷумла озуқаворӣ, манзил, ёрии тиббӣ, таълим, таъминоти пурраи иҷтимоӣ бепул кафолат дода мешавад. и полное социальное обеспечение. В исламе
дар ислом ҳар гуна тасарруфи моли каси дигар ва аз ин ҳам бештар ришваситонӣ ба мансабдорон гуноҳ маҳсуб мешавад. дар ин бора Қуръони Карим мефармояд: молу мулки якдигарро ғайриқонунӣ аз худ накунед ва зин молу мулк ба ҳокимон ришва надиҳед, то қасдан як қисми молиякати одамонро ба роҳи гуноҳ аз худ накунед. ҳамин тавр ислом шароити истиқрори принсипи адолату баробарӣ дар соҳаи иқтисодии ҷомеа ва аз байн бурдани фасод, дуздӣ ва ришвахӯрӣ эълон кард. ҳамаи ин принсипҳо ба чорумин асоси ҷамъияти созанда мувофиқанд, ки дар он гуфта мешавад: ҳар як одам ҳуқуқ дорад дар бораи ҳаракат ва тақсимоти маблағҳои давлатӣ маълумоти боэътимод гирад. ҳар як шахс ба маълумот дар бораи вазъи иҷрои қарорҳои ҷомеа дастрасӣ дорад. ислом тарзи зиндагиест, ки барои рафтору кирдори инсон чӣ дар оила ва чӣ дар ҷомеа қоидаҳо муқаррар мекунад. ин қоидаҳо дар ҳадис ва оятҳои Қуръони Карим баён гардида барои парвариши беҳтарин хислатҳо дар инсон нигаронида шудаанд. аз ҷумла ёрии ҳамдигарӣ, саховатмандӣ, ростгӯӣ, хушмуомилагӣ, хоксорӣ, майли дониш ва такмили худ. ислом инчунин меҳру шафқат ва меҳрубонӣ, эҳтироми бузургон ва нигоҳубинии хурдсол, ёрӣ ба одамон ва ошти додани онҳоеро, ки ҷанҷол доранд, таълим медиҳад. панҷумин асос ба идеологияи ҷамъияти созанда дар ҷомеа бахшида шудааст. Он ба оммавӣ гардонидани сифатҳои беҳтарини инсонӣ ва фурӯш нишондани ҳамаи он чизе, ки ба муқобили инсон нигаронида шудааст. паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: талаби илм вазифаи ҳар як мусулмон аст. тибқи таълимоти ислом, танҳо дониш метавонад одамонро воқеан озод ва аз ҷиҳати маънавӣ тавоно, поквиҷдон ва шоиста гардонад. дониш ба инсон кӯмак мекунад, ки чиро аз ҳалол аст ва ҳаром фарқ кунад ва ҳадафи аслии зиндагии худро донад. дар шашумин асос гуфта мешавад: ҳар як одам дар ҷамъияти созанда ҳуқуқи инкишофи ҳаматарафа ва худшиносиро дорад. таҳсил бояд ройгон ва барои дастрас бошад. ислом баробари ҳамаи одамонро дар назди Худо ва дар муносибат бо ҳамдигар эълон мекунад. ислом мардумро ҷудо намекунад. онҳоро ба ҳокимон ва тобеон, дорову фақир, қуввату заиф ҷудо намекунад. дар Қуръони Карим Худо ба мо амр додааст, ки дар ҳама чиз, аз ҷумла дар тақсими даромад ва захираҳои ҷомеа адолатро дар ҳафтумин асоси ҷамъияти созанда адолат ва баробарҳуқуқии байни одамонро муқаррар мекунад. аз он ҷумла гуфта мешавад, ки тамоми сарватҳои табиӣ дар байни сокинони тамоми курраи замин сарфи назар аз миллат, ҷои истиқомат, вазъи иҷтимоӣ ва дигар фарқиятҳо одилона тақсим карда мешаванд. монополия кардани ресурсҳо ва ғайриодилона истифода бурдани онҳо роҳ дода намешавад. 14 аср пеш дар хутбаи видоаш паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд, ки баъзе қавмҳо ва нажодҳо аз дигарон бартарӣ ва қудрат надоранд. барои ба таваққуф расидан дар ҳалли масъалаҳои ҳаёта муҳими уммат, паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба асли машварат, яъне шуроро риоя мекард. ин донише, ки паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам овардааст, дар ҳаштумин асос инъикос ёфтааст, ки тибқи он мафҳуми қудрат дар ҷамъияти созанда мавҷуд нест, зеро масъулияти тамоми ҷомеа, инкишоф шароити зиндагонӣ ва системаи мутобиқаи он ба ҳар як одам вобаста аст. ҳар як инсон ҳуқуқ дорад дар идоракунии кораҳои ҷамъияти созанда ва қабули қонунҳо дар беҳтар намудани ҳаёти инсон иштирок намояд. чунон ки мебинем, он чизе ки паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам овардааст ва андешаҳои ӯ дар бораи зиндагии феълии уммат дар 8 асоси ҷамъияти созанда инъикос ёфтааст. мо мусулмонон кайҳо бояд ҷомеаи бунёд кунем, ки пояшро бо хости Аллоҳ паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гузоштааст.
И сегодня ва имрӯз мо фурсати нодире дорем ки хости Аллоҳро иҷро кунем. چیزی بالاتر از خواست الله نیست و خواست الله جمعیتی سازنده است. Ассаляму алейкум, дорогие братья. салому алейкум, бародарон ва хохарҳони азиз. мо ҳама дидем, ки ҷамъияти созанда ин дар тамоми ҷаҳон ислом аст. Аммо чаро мо мусулмонон дар платформаи ҷамъияти созанда муттаҳиду гирд омадаем? Зеро мо ҳама мебинем, ки дунё ба охир мерасад. Аз тереза ба берун нигоҳ кунед. Ҳамаатон мебинед, ки ҳама муждадиҳандагони қиёмат, ки пайғамбарони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаанд, ки чӣ гуна амалӣ мешавад. Пайғамбари моро саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз охирзамон огоҳ дод ва он нишондодҳои зиёде ба мо гузашт, то мо мусулмонон ин замонро бишиносем ва ин маълумоти муҳимро ба тамоми ҷаҳониён бирасонем. Охир пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам муждадиҳандагони охиратро гузоштааст, на барои он ки мо фуратонама интизори қиёмат бошем, балки барои он ки мо муттаҳид шавем ва тамоми башариятро наҷот диҳем. Имрӯз ҳамаи мо бо бузургии пайғамбари маҳбубамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам боварӣ дорем. Зеро он чизе, ки дар бораи 14 аср пеш гуфта буд, ҳоло ба таври дақиқ амалӣ мегардад ва аз ҷониби донишмандони тамоми ҷаҳон собит шудааст. 22 апрели соли 2023 Анҷумани байналмилалии онлайнии буҳрони ҷаҳонии роҳи наҷот аст бо тарҷумаи ҳамзамон ба 150 забони ҷаҳон баргузор гардид, ки дар он олимони ҷомеаи илмии лоиҳаи ҷамъияти созанда дар бораи афзоиши бесобиқаи офатҳои иқлимӣ ва геодинамикӣ аз сабаби тағйирёбии сатҳи сайёра гузориш додаанд. Олимон собит карданд, ки чунин фалокатҳо дар сайёра дар ҳар 12 000 сол ба таври даври рух медиҳанд. Албатта, Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ин огоҳ буд ва моро огоҳ кард. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудаанд, ки рӯзи қиёмат намеояд то замоне, ки сарзамини араб боз ба чорогоҳе табдил намеёбад, ки дарёҳо дар он ҷорист. Дар асоси пажӯҳишгоҳҳои зиёд, Африкои Шимолӣ ба Сахара ба Нимҷазираи Араб дар гузашта борҳо ба манзараҳои сабз табдил ёфтааст ва бори охирин ин ҳодиса тақрибан 12 000 сол пеш рух дода буд. Баъди ин иқлими Арабистон боз ба хушкӣ баргашт. Биёбон давраи гулкуниро дорад ва биёбони Араб ҳоло боз гул карда истодааст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо дар бораи табиати даврӣ будани офатҳо нишон медиҳад. Сабаби ба амал омадани давра таъсири берунии кайҳонӣ мебошад, ки ба тамоми системаи офтобӣ меояд, ки дар натиҷаи он ядроҳои ҳамаи сайёраҳо ноустувор мешавад ва дар натиҷа дар тамоми сайёраҳо, инчунин дар Замин, гармии кархо ба нашъунамо ва фаъолияти вулканию сейсмикӣ шурӯъ мекунад. Олимон соли 1995 тағйироти ядрои Заминро бо тағйирёбии якбораи қутби магнитии шимол қайд карданд, ки он бо тағйирёбии аномалии меҳварии гардиши сайёра, тезонидани гардиши Замин ва афзоиши фаъолияти сейсмикӣ бахусус зилзилаҳои шиддатнок дар кархо мушоҳида мешуд. Ин зилзилаҳо дар натиҷаи таркишҳои магма, ки дар натиҷаи омадани таъсири кайҳони берунӣ аз магма ба таври аномалӣ гарм мешавад. Ҳоло дар тамоми кураи Замин магма аз кари Замин баланд шуда, қишри Заминро об мекунад ва олимон аллакай дида истодаанд, ки дар вақти таркишӣ вулканҳо магма чукуртар аз кари чӣ тавр гармтар мебарояд. Мағз вай сабаби гармшавии кари муқаррарии атмосфера, уқёнус, обшавии гиряҳо аз поён ба боло аст, ки аз ин рӯ
шумораи обхезӣ, тундбодҳо ва шамолҳо, боришоти ғайри мукаррарӣ ва ҳама офатҳои дигари иқлимӣ меафзояд. олимон ин падидаҳо ба ҳайвони дарранда ки се сар дорад муқоиса карда онро dabbat al-ardi иқлимӣ номиданд, зеро он ногаҳон ҳамла мекунад, раҳмро намедонад ва мисли як махлуқи дарранда ҳарчи бештар ҳудудҳоро хароб мекунад. мо аз бузургии пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи ва саллам хаста намешавем, зеро ин ҳодисаро ҳеле дуруст тасвир намуда, аз форорасии охирзамон пешгӯӣ карда, дар бораи ҳайвони ваҳшие, ки аз замин берун меояд ва бо мардум ба ҳама забонҳо сухан мегӯяд. охир ҳоло дар тамоми қитъаҳо, дар ҳамаи мамлакатҳо фалокатҳо рӯй медиҳанд ва одамон ба ҳамаи забонҳо дуои ёрӣ мекунанд. мо мусулмонон медонем, ки сербируси иқлимии dabbat al-ard аст. Со времени прошедшей конференции аз конфронсияи охирини 10 декабри буҳрони ҷаҳонии пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо кист? dabbat al-ard боз ҳам бераҳмтар ва ваҳшитар гашт, калонтару серталаб гашт ва акнун касе шубҳа намекунад, ки охирзамон фаро расидааст. Посмотрите, бубинед, ки имрӯз dabbat al-ard ба кишварҳои мусалмонӣ чӣ гуна бераҳмона ҳамла мекунад. замин хонаи мо охири замон фаро мерасад. наздик шудани қиёмат ва аз зери замин баромадани dabbat al-ardро бузургтарини мардум пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам пешгӯӣ карда буданд. дар ҳадис омадааст, ки ҳайвони замин dabbat al-ard махлуқест, ки то ин вақт дида нашудааст, аз зери замин пайдо мешавад. ин махлуқ бо тамоми забонҳо бо башарият сухан меронад ва аз беэътиноии мо ба ояти Аллоҳ хабар медиҳад, ки дар Қуръон омадааст. мо мефаҳмем, ки он дар ҳамаи қитъаҳо, дар ҳамаи мамлакатҳо хоҳад буд ва ҳамаи одамон азоб мекашанд. намуди зоҳирии ин ҳайвони ваҳшӣ яке аз нишонаҳои аслии фарорасии рӯзи қиёмат аст. ва имрӯз мо мебинем, ки ин даррандаи иқлимӣ баъд чӣ тавр берун аз тиразаҳо қадам зада бо забони ҷазои адолат сухан меронад. dabbat al-ard ҳар чиро, ки дар роҳаш буд, мехӯрад ва ба зудӣ назди ту меояд, то ҳаёти туро вайрон кунад, хонаатро гирад ва ҷони фарзандон, хешу табор ва дӯстонатро бигирад. дар ҳадис омадааст, ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба биёбони наздики Макка рафт ва ба замини Қум иҳота карда гуфт, ки аз ин ҳайвони ваҳшии замин пайдо мешавад. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам медонистанд, ки дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ва фалокатҳо дар дохили сайёра рух медиҳад. барои ҳамин ӯ ба замин ишора кард. олимон исбот карданд, ки чанд даҳсола пеш аз ин дар ядрои сайёра носозӣ ба амал омада буд, ки боиси дегаргунии зиёди иқлимӣ ё динамикӣ гардид. дар натиҷа кӯчидани ядрои замин, тезонидани гардиши сайёра дар атрофи меҳвари он, аз қаъри он боло рафтани магма ва дар натиҷаи гарм шудани қабатҳои чуқури уқёнус, обшавии перяхҳои сайёра, аз поён ба боло зиёд шудани миқдор ва қувваи зилзила, суст шудани майдони магнитии замин, якбора тағйир ёфтани қутби магнитии шимолӣ. он чизе, ки имрӯз дар ҷиҳати илмӣ собит шудааст, пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар он рӯзҳо бо забоне, ки барои мардуми он замон фаҳмо, сухан меронд ва ин падидаро dabbat al-ard ҳайвони ваҳшие, ки аз замин берун меояд, номидааст. dabbat al-ard аллакай дар шакли зилзилаи марговар, афзудани оташфишонии вулқанҳо, зиёд шудани обхезиву лағжиш, сӯхтор, афзоиши
тунбодҳо, боришҳои ғайримуқаррарӣ ва тағйир ёфтани ҳарорат зоҳир шудааст. хавфи маргувар дар сари ҳамаи мо овезон аст. Дар тамоми сайёра дар пеши назари мо таркишҳо пайдо мешаванд, харобиҳо зиёд мешаванд, магма қишри заминро аз дарун мехӯрад, замин аслан аз дарзҳо мешиканад. Dabad al-Ard. Сервуси иқлимӣ. Саги ноаёни бадест, ки пайғамбар Муҳаммад пешгӯӣ кардааст, ки ҳайвони моддӣ нест, балки ҳайвони ҳақиқӣ аст, зеро ҳама чизро дар роҳи худ нобуд мекунад ва пайдоиши ин саг аз интихоби мардум аст ва дар Қуръон омадааст. Ва чун сухане дар он нозил шуд, барояшон махлуқони замини берун меоваранд, ки ба онҳо сухан гӯяд, ки мардум ҳеҷ сояе дар бораи фармоии мо ба оятнишонаҳои мо итмимон надоштанд. Ва рӯзе дар ҳар уммати гурӯҳе ва касонеро, ки оёти моро дурӯғ мешуморанд, гирд меорем ва ононро водор хоҳанд кард, то биёянд. Чунон биёянд гӯянд, оё оёти моро дурӯғ пиндоштанд, бе он ки ба он илм фаро гирифтааст. Пас шумо чӣ кор кардед? Ва ба сабаби ситаме, ки мекардем ва чизе гуфта метавонистем, сухан бар онон афтод. 10 декабри соли 2022 бори аввал баргузор гардид конфронси онлайни Ислом буҳрони ҷаҳонии пайғамбар Муҳаммад барои мо кист, ки дар он мусулмонон аз саросари ҷаҳон ҳақиқатро садо доданд ва умматро ба муттаҳидшавӣ даъват карданд. охир барои наҷоти башарият ҳамаи моро лозим аст, ки ба аҳди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам вафо кунем ва уммати ягона шавем. мо танҳо дар сурати муттаҳид шудан ба муқобили Dabad al-Ard муқобилат карда метавонем. Аммо мо уммати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ҳам ҷудо шудаем, бефаъолем ва дар ин замон Dabad al-Ard қувваи худро бештар карда истодааст, ки мову авлоди моро аз чеҳраи замин нест кунад. бубинед, ки аз 10 декабри соли 2022 то имрӯз ба сари мусулмонон чӣ қадар мусибатҳо омад ва посух бидиҳед. оё шумо ҳоло ҳам фикр мекунед, ки охирзамон нарасидааст? дар охири соли 2022 Арабистони Саудӣ бо борони шадиди чандрӯза, бо тӯфони жола ва сардиҳои ногаҳонӣ дучор шуд. бисёре аз минтақаҳо, аз ҷумла Мадина, аз обхезии шадид осеб диданд. саги пайғамбар ба дили ислом ҳамла кард. рӯзҳои 23-24 декабр худи зиёратгоҳи мусулмонон Макка зери об буд. боришоти ғайримуқаррарӣ боиси тез сабзидани сабзавот гардид. биёбон ба марзорҳои шукуфон табдил ёфт. аммо пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам огоҳ кард, соати охирин нахоҳад омад, ки даме ки сарзамини Арабистон ба марғзору дарё табдил ёбад. дар моҳи апрел соли 2022 мавҷи боз ҳам шадидтар, боронҳои шадид ва обхезӣ ба Арабистони Саудӣ дучор шуд. саги бераҳмонаи пайғамбар бесаросамонӣ ва воҳима овард ва ҳама чизеро, ки дар роҳаш буд, нобуд кард. мусулмонон аз ҳамлаи ногаҳонии миллионҳо ҳашарот дар Макка ба даҳшат афтоданд ва аз сабаб намози умумии башарӣ қатъ кард. огоҳӣ аз ҷониби Худованд нозил шудааст ва нишонаҳои гуногун, ки бар онҳо селу маҳал, шабпӯш ва қурбоққаҳо ба хун фиристодааст, аммо онҳо мағрур шуданд, ки онҳо қавми гунаҳгор буданд. ҳодисаҳои рӯхдода нишонаи барои тамоми мусулмонон аст. кишварҳои дигари нимҷазираи Арабистон низ аз обхезӣ осеб диданд. охирҳои моҳи декабр дар пойтахти Ироқ Бағдод кӯчаҳо ба дарё табдил ёфтанд. дар пойтахти Оман шаҳри Маскат оби сел бисёр маҳаллаҳоро зер кард. дар қисми марказии Иордания дар сабаби ҳодисаҳои азими фоҷиавӣ роҳҳо бояд баста шаванд. ансури об Кувайтро низ фаро гирифт. аморати Муттаҳидаи Арабро боронҳои харобовар ва жола фаро гирифт. баҳори соли 2022
23 офатҳои нав овард. Дар моҳи март обхезиҳо пай дар Оман яке аз биёбонҳоро ба баҳри лой табдил дод. Тамоми водиҳо зери об монданд. борони шадид боиси фурӯ рехтани кӯҳ гардид. Сел мошину одамонро шуста бурд, кӯпрукҳо ва роҳҳоро вайрон кард. Дар Яман дар вақти боронгариҳои шадид шуторҳоро дарёҳои об бурданд ва қувваи жолаи сахт ва боронҳои ғайримуқаррарӣ борид, ки кӯчаҳои шаҳр зери об монданд. моҳи март обхезӣ дар ҷануби Сомалӣ даҳҳо нафарро ба ҳалокат расонд. беш аз 100 000 нафар маҷбур шуданд хонаҳои худро тарк кунанд. зиёда аз 1000 гектар замини кишоварзӣ зери об монда мушкили гуруснагӣ дар минтақаро шадидтар карданд. танҳо дар сеюмин моҳи соли ҷорӣ дар Индонезия пеш аз 350 обхезӣ ба қайд гирифта шудааст. қисми зиёди аҳолӣ зарар дид. дар Малайзия бар асари боришоти пай дар пай дар моҳи декабри соли 2022 беш аз 72 000 нафар эвакуатсия шуда, дар моҳи марти 2023 шумораи онҳо ба 41 000 нафар гузашт. сербуси иқлимӣ да Бад-ал-Ард ба кишварҳои мусулмонӣ на танҳо обхезӣ, балки сардиҳои даҳшатбор низ овард. зимистони гузашта сахттарин зимистони 10-сола буд. дар Афғонистон дар баъзе ҷойҳо ҳарорати ҳаво то -33 дараҷа паст шуд. сармо ҷони беш аз 160 нафар аз ҷумла кӯдаконро аз байн бурд. қариб 80 000 сар чорвои калони шохдор низ ҳалок шуданд. буҳрони башардӯстона дар кишвар бадтар шудааст. дар Қазоқистон тӯфони барфӣ чанд рӯз идома кард. дар асари номусоиди обу ҳаво беш аз 125 қита роҳ баста шуд. танҳо рӯзи 4 январ наҷотдиҳандагон 691 нафарро аз ҷумла 137 кӯдакро эвакуатсия карданд. дар обанбори Бодбартогай 93 нафар дар вақти тӯфони шадид 4 рӯз дар мошинҳои худ дар зери барф монданд. моҳи январи соли ҷорӣ сокинони шаҳри Тошканти Ӯзбекистон барои гарм кардан ва пухтани хӯрок ба кӯчаҳо баромада оташ афрӯхтанд. дар натиҷа сармои ғайримуқаррарӣ дар вилояти Тошканд дарёҳо ва шаршараҳо яхбандӣ карданд. ба асари сармо, ки барои Қирғизистон ғайриоддӣ буд, соҳили Исиқулро яхбандӣ кард. дар тарҷума ба қирғизӣ Исиқул маънои кӯли гармро дорад. пештар он дар фасли зимистон ях намекард, аммо ҳангоми то -19 дараҷа селсий паст шудани ҳарорат ба сардиҳои шадид тоб оварда натавонист. сармои таърихӣ дар Эрон беш аз 100 000 нафарро барои гарм нигоҳ доштани манзилҳои худ ба мушкил рӯбарӯ кард. дар моҳи феврал беш аз 50 000 эронӣ дар чанд вилоят дар хонаҳои худ комилан зери барф аз хоб бедор шуданд. дар Покистон сармои моҳи январ ҳаётро дар сарохари кишвар, аз ҷумла ба минтақаҳои ҷанубии шаҳрӣ, пасттарин дар таърихи муқаррар карда шуданд. сармо ба шимоли Африка низ расид. дар Миср баъд аз боронҳои шадид барф борид ва пас аз он аз осмон жолаи калон борид. дар Алҷозоир ба сабаби боридани барфи зиёд бисёр роҳҳо баста шуданд. барфҳои бесобиқаи моҳи феврал дар ҷанубу шарқи Марокко боиси ба вуҷуд омадани тӯдаҳои барфҳои беш аз 2 метр шуд. сокинони 87 пункти аҳолинишин, ки ин беш аз 24 000 оила ташкил медиҳанд, аз олами беруна ҷудо шуданд, ба кӯмак сахт муҳтоҷ буданд. моҳи апрел дар Қазоқистон боридани барфу борон баргашт. дар ҳамин ҳол дар аксари Туркманистон рекордҳои мутлақи ҳарорати ҳадди аксар дар моҳи апрел шикаст хӯрданд. ҳаво то 42 дараҷа гарм шуд. 11 марти соли 2022 вулқони рӯзи қиёмат Мерали дар ҷазираи Яваи Индонезия оташ гирифт. ба гуфтани олимон, таркиши он метавонад ба зимистони вулқонӣ ва фурӯпошии иқтисодии ҷаҳонӣ оварда расонад. да Бад-ал то рафт қувват мегирад, миқдор ва қувваи заминҷунбӣ меафзояд. дар айни замон шумораи зилзилаҳои амиқ то рафт меафзояд. аз аввалин сол то инҷониб дар обҳои
ҳудуди Индонезия 4 заминларзаи амиқтарин дар чуқурии 700-750 километр рух дод, ки аз болоравии шадиди сатҳи магма шаҳодат медиҳад. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ин бора огоҳ карда буданд, ки мегуфтанд, ки Dabbat al-Ard аз замин мебарояд. Фоҷиабортарин ҳодисаи воқеани ҷаҳон 6 феврал рух дод. Заминларзаи 7,8 дараҷа шаҳрҳои Туркия ва Сирияро хароб кард, аммо ин танҳо оғози як фалокати мудҳиш буд, ки баъд аз он заминларзаи дуюми 7,5 дараҷа ва ҳазорон пастларза рух дод. Танҳо тибқи маълумоти расмӣ, Dabbat al-Ard беш аз 57,000 нафарро куштааст, зиёда аз 120,000 нафарро захмдор шудааст. Дар ҳол пас аз заминларза дар минтақаҳои осебдида ҳаво шадидан сард шуда, барф борид ва баъдан онҳоро сел фаро гирифт. Пас аз он ки Dabbat al-Ard ба як қаламрав ҳамла мекунад, он азоб додани он идома медиҳад. Дар Туркия, дар вилояти Қаҳрамонмараш, рӯзи 20 апрел тӯфони харобиовар ба як ҳаймае зад, ки дар он афроде, ки дар пайи заминларзаи маргбори моҳи феврал бесарпаноҳ монда буданд ва ба сар медарояд. Ин унсур ҷони одамонро гирифт. Даҳҳо нафар маҷруҳ шуданд. Гирдбод хаймаҳои сершуморро канда ба фазо бардошт. Дар маъмул ҳудуди 170 хайма осеб диданд. Мардум дар ҳолати вохимаи шадид қарор доштанд. Дар тамоми кишварҳои мусулмонӣ заминларзаҳо афзоиш меёбанд, аммо Расули Худо фармудааст, ин қиёмат нахоҳад омад, то заминларзаҳо зиёд нашаванд. Сокинони вилояти Озарбойҷони ғарбии Эрон 2 маротиба дар моҳи январ ва бори дигар дар моҳи март заминларзаи шадиди беш аз 5,5 дараҷа эҳсос карданд. Қариб 1000 кас зарар дид. Дар 70 пункти аҳлонишин нисфи биноҳо вайрон шуданд. Рӯзи 21 феврал дар Тоҷикистон заминларзаи шадид рух дод. Ба гуфтаи зилзилашиносони Чин, шиддати он 7,2 балл будааст. Заминларза боиси харобиҳо ва тармаҳои зиёд гардид. ҳалок шудагон ва ярадор шудагон буданд. Рӯзи 21 март заминларзаи 6,5 дараҷа дар Афғонистон ва кишварҳои ҳамсоя Покистон, Тоҷикистон, Қазоқистон ва Ҳинд рух дод. Заминларзаро тақрибан 300 миллион нафар эҳсос карданд. ӯ инчунин ба одамон марг ва ҳалокат овард. Дар ҳадисҳо омадааст, ки пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудааст: ман мебинам, ки чӣ гуна ба хонаҳоятон офатҳо меафтанд, чӣ гуна катраҳои борон мерезанд. Саги пайғамбар ҳар чизеро, ки дар роҳаш буд, нобуд мекунад. Офатҳои иқлимӣ пай дар пай ба сари кишварҳои мусалмонӣ меояд. ҳамаи ин рӯйдодҳо танҳо як бахше аз ислом аст, ки дар пешгӯиҳо оварда шудааст. Магар мо дигар коре намекунем? Шубҳа кунед ва интизор шавем, ки саги пайғамбар тамоми инсониятро бихӯрад. Мо ба паёмбарамон бовар намекунем ва ҳоло баҳои беимонии худро мепардозем. Аммо гуфта мешавад: интизор шавед, ки рӯзе, ки осмон дуди софу беғуборе биёрад, ки мардумро фаро бигирад. ин азоби тоқатфарсо хоҳад буд. Мегӯяд: эй Парвардигори мо, моро аз рангу азоб раҳоӣ деҳ, зеро мо имон овардаем. Пас чӣ гуна ин таҳаввулотро ба ёд оварданд, агар бар онҳо паёмбари равшангар нозил шуда бошад ва гуфт: ҳама ба ресмони Худо сахт бигиред ва пароканда нашавед. Мо васияти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро вайрон карда ва айби мо ҷудо шуда бо дастони худ кардем. Мо як уммат надорем. аз ин ро коре карда наметавонем. Қуръон мегӯяд: ба сабаби амалҳои дастони одамӣ дар хушкӣ ва дар баҳр бадӣ пайдо мешавад, то бахше аз аъмоли худро бичашонад ва ба роҳи рост бозгарданд.
Да, все зло, которое происходит бале в мире, тамоми бадиҳое ки дар дунё рӯй медиҳад танҳо бо интихоби одамон рӯй медиҳад ва мо мусулмонон гунаҳкорем ки саги паямбар дар кишварҳои мусулмонӣ зиёд шудааст зеро он сулҳеро ки паямбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо гузаштааст ҳифз накардем паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам умуматро муттаҳид сохт ва барои мо ҷомеаи аҷоиб сохт ва фармуд ки кори ӯро идома диҳем паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам медонист ки мо бо давраи тағйирёбии иқлим ва фалокатҳо дуҷор мешавем вале мо метавонем танҳо якҷоя зинда монем ва танҳо дар ҷаҳони муттаҳид мо олимони ҳақиқӣ пайдо карда метавонистем ки ба фалокатҳо муқобилат карда метавонистанд охир паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам илмро инкишоф дода гуфтанд ки олимони ҳақиқӣ метавонанд ҷаҳонро наҷот диҳанд ин аст ки паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки мо олимони ҳақиқиро ҳифз кунем ва ба рушди илму маориф аҳамияти хоса медод аммо дар формати ҳозираи ҷомеаи илм ба наҷот додани инсонияти мо аз харобӣ кӯмак намекунад зеро ҳамаи олимони ҳақиқӣ ба ихтирои навъҳои нави яроқ машғуланд охир имрӯз дар ҷаҳоне аз ҳам ҷудошуда ва давлатҳо бо ҳамдигар барои қаламравии ба ва дастрасии ба захираҳои табиӣ бо ҳам меҷанганд ва ин дар ҳолест ки саги паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам аллакай ҷаҳонро хароб мекунад ва мардум ба сохтани силоҳҳои беҳтар машғуланд мо мусулмонон кай хоб буд ки ақди бузургтарини мардумро таҷассум кунем ва ҷамъиятии созанда бунёд кунем ки ислом дар тамоми ҷаҳон бошад он гоҳ олимони ҳақиқӣ ҳадди аққал дар соли 1995 вақте ки дар ядрои сайёраи тағйироти ғайриоддӣ ба вуқӯъ пайваст бонги изтироб мезаданд ва он чизе ки ҳоло бо иқлим рӯй медиҳад ҳатто дар он вақт пешгирӣ карда мешуд охир муждадиҳандагони қиёмат ки аз ҷониби паямбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ваҳӣ гузошта буданд кайҳо ба амал омаданд ва ҳамаи мо онро мебинем расули аллоҳ гуфтааст то он даме ки вақт фишурда нашавад соат намеояд тавре ки паямбар гуфтааст мо аллакай камшавии вақтро мушоҳида карда истодаем ва олимон дар ин бона ҳарф мезананд ки ҳанӯз дар соли 1995 ба сабти суръатбахшии ғайриоддӣ гардиши сайёра шурӯъ кардаанд ва дар соли 2022 замин гардиши худро чунон тезонд ки 22 июн кӯтоҳтарин рӯз сабт гардист паямбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд рӯзи қиёмат намеояд то он даме ки боронҳои густурда дар сар назанад ки бар асари он набототии рӯи замин аз байн меравад ин маҳз ҳамон чизест ки рӯй дод дар тӯли якчанд даҳсолаҳо шумораи боришоти ғайримукаррарӣ ва обхезии дар сайёра меафзояд ҳатто 60 сол пеш дар ҷаҳон ҳамаи 8 обхезии асосӣ ба қайд гирифта мешуд ва то соли 2021 шумораи онҳо 27 маротиба афзоиш ёфтааст аз соли 95 инҷониб шумора ва шиддати заминларзаҳои дар саросарии ҷаҳон дар сайёра ба таври фаврӣ афзоиш ёфта истодааст моро дар ин бора бузургтарин аз мардум паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам низ огоҳ кардаанд ва инчунин гуфт пиёш аз омадани охирии замон ҷаҳориҳо бештар мешавад айни замон дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон ногаҳон ҷаҳриҳо ва кӯбурҳои азим пайдо мешавад ва бадтар аз ҳама он аст ки дар Туркия кайҳо пеш аз заминларзаҳои фалокатбор дар аввали соли ҷорӣ ҷариҳо ба вуҷуд омаданд ва аксари ҷариҳои нав дар соли 2021 ошкор шуданд ки дар ҳоле ки заминларзаҳои амиқтарин дар шарқи наздик ба қайд гирифта шудаанд бо дидани ин ҷариҳо мо бояд дарҳол бонги изтироб мезадем то фоҷиаи мудҳиш дар Туркия ва Сурия пешгирӣ карда шавад охир 1400 сол пеш аз ин паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам моро огоҳ карда буданд ва мо мусулмонон аз он огоҳ будем вале мо ҳеҷ кор накардем ва ҳоло дават ал-ард аз даруни кишри замин то рафт бештар минтақаҳоро мехӯрад ҷариҳои навро канда заминро ба ларза медарорад муддати дароз мо дидем ки пешгӯиҳо маҳз ҳамон тавре ки паямбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд амалӣ мешавад ӯ гуфт пас мунтазир бошед шамоли сурхро
заминҷунбӣ, ҷариҳо, зишт ва сангрезӣ аз осмон ва нишонаҳо пайи дигаре хоҳанд омад, мисли гардбанде, ки риштааш канда яке паси дигаре меафтад. расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам низ санаеро ном бурд, ки инсоният аз он нагузарад. дар ҳадис омадааст, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд: ин ҷомеа уммат ҳадди 1000 соларо убур мекунад, аммо ҳадди 1500 соларо намегузарад. имрӯз рафтани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам 1390 сол сипарӣ мешавад. мо намедонем, ки кадом рӯз барои инсоният охирин хоҳад буд. То қиёмати чӣ кадар вақт мондааст, танҳо Аллоҳ медонад. Аммо фирефта нашавед. Магар намебинем, ки саги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аллакай қувват мегирад. дар асоси рафтори ӯ олимони лоиҳаи ҷамъияти созанда бо истифода аз модели математикӣ пешгӯӣ кардаанд, ки инсонияти мо ҳатман аз кадом сана намегузарад. ва ин намуна айнан ба он чизест, ки 14 аср пеш бузургтарини инсонҳо пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи васалам медонист ва тамоми башариятро огоҳ карда буданд. биёед бубинем, ки дар замини мо танҳо пас аз 13 сол чӣ рӯй медиҳад. Мы прочитали разные варианты развития мо событий. сценарийҳои гуногуни рушди рӯйдодҳоро ҳисоб карда ба хулосе омадем, ки дар ҳама гуна ҳатто ҳалимтарин варианти гузариши давраи ҷорӣ тамоми инсоният нобуд хоҳад шуд. ба тибқи модели математикии мо ин на дертар аз соли 2036 рӯй медиҳад. инкишофи минбаъдаи ин ҳодисаҳо дохили сайёраи мо мегардад. дар баъзе ҷойҳо дар қабати болоии замин микротарқишҳо ба амал меояд, ки ин фаъолияти магнитикиро зиёд мекунад ва боз ҳам бештар меафзояд, то он даме, ки дар тунуктарин қисми қишр дар уқёнус тарқиши калонро ба вуҷуд наорад. ин ногузир аст. ин тарқиш бо эҳтимолияти 99 аз 10% дар қуввоти Мариана рух медиҳад. ҳаҷми бузургии магма аз пойлоди магма дар як лаҳза ковуки Марианаро мешиканад ва миллиардҳо кубометри об бо миллиардҳо кубометр магма вомехӯрад. таркиши азим ба амал меояд. ин таркиш ба ҳазорҳо маротиба аз тамоми захираи яроқи ядроӣ дар рӯи замин мавҷуд буда баробар хоҳад буд. дар зери фишори шадид уқёнус на танҳо ҷӯш мезанад, балки таркиш мекунад. ин сутуни азими буғи бо чанг омехта шуда баланд мешавад. ин сутуни азими буғ дар зери фишори бузург чунон баланд мешавад, ки он атмосфераи моро мешиканад. атмосфера мисли кӯрпа печида мешавад ва танҳо бо шамоли офтобӣ парида мешавад. ин атмосфераи мо дар баробари тамоми қабати об ба маънои аслии калима нест карда мешавад. инчунин дар айни замон ин таркиши азим боиси зарбаи пуриқтидори об мегардад. ба чуқурии сайёраи мо нигаронда шудааст. мавҷи таркиши пуриқтидоре ба амал меояд, ки ба маркази сайёра ба магма нигаронда шуда ба таври тангенсал ҷудо мешавад ва ин равандҳои иловагии гравитатсиониро ба амал меорад. ин боиси дар тамоми самтҳо 10 баробар васеътари магма мегардад, яъне магма 10 маротиба калон мешавад. он воқеан сайёраро аз дарун ҷудо мекунад. магма аз ин чунин таъсир мисли моддаи газӣ рафтор мекунад. ҳамаи вулқонҳо, шикофҳо, фалокатҳо, тамоми сарҳадҳои плитаҳои литосферӣ дар як вақт мешикананд ва таркиш мекунанд. замин ки дар Марс рӯйдоду зери об хоҳад шуд. марс таркид ба таркишҳо атмосфераи он оташ гирифт ва аз разрядҳои электромагнитӣ аланга гирифт. марс месӯхт ва гузаштагони дури мо онро дидаанд. сайёраи оташгиранда бо плёнкаи оксиди сурх пӯшида шудан гирифт. марс дар ҳамин лаҳза, яъне дар тӯли якчанд дақиқа, атмосфераи шикастии марс мисли як гардиш печида шуд ва азбаски тамомияти он вайрон шуд, вай ҳамроҳи уқёнус аз сайёраи сӯзон афтод. ҳоло дар рӯи замин мо низ ба як давраи фалокатҳо ворид шудем, ки ба тавре Марс дар ҷараёни он фавтидааст. санаи такрор шудани ҳодисаҳои Марс дар сайёраи мо дар
علت معلومات این 2036 است. جای ضربه پر اقتداری قید کرده شده است کاواکی مریانه. اگر ما من بعد این هیچ کار نکنیم پس در سال اتمسفر و تمام موجودات زنده در سیاره ما نیست می شود. اما ما و فرزندان ما پیش از آن نخواهیم شد. ما از افزایش قوت و شماری فلاکت‌ها تنها نجات نمی یابیم. بزرگترین انسان ها پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم 1400 سال پیش از آن چی که حالا روی داده ایستاده است دقیق تصویر کرده است. اینچنین پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم سناریوی روز قیامت را به طور مفصل توصیف کرده است. ضربه پر اقتدار آب. در متن مقدس تصویر مرگ سیاره را می‌بینیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره آن به مردم با زبانی که آن فهمند آگاه کرده بودند و اکنون که زمینه علمی دارد ما می‌توانیم درک کنیم که او درباره چی میگفت. مثلا در قرآن در سوره 82 جدا شدن آسمان می‌فرماید: آنگاه که آسمان شکافته شود و آنگاه که ستارگان پراکنده شوند و آنگاه که بحرها به هم بپیوندند. سخن درباره آن می رود که اتمسفر هنگام ترکش سخت‌ترین در کاواک مریانه از جریان بوق ویران می شود و در سوره 21 می فرماید: آن وحشت بزرگ غمگینشان نکند در روز قیامت، روزی که آسمان را چون تومور نوشته در هم می پیچاند. آنچه که در سوره بیان شده است به آن مانند است که در صورت رخنه شدن اتمسفر با ترکش بوق تمامیت اتمسفر ویران می شود و آن از شمال آفتاب کنده و در فضا پراکنده می شود. همچنین در سوره 81 توج آمده است: چون خورشید بی‌فروغ شود و چون ستارگان فرو ریزند و کوه‌ها از جای خود بیجار بشوند و چون بحرها آتش گیرند و چون آسمان از جای خود کنده شود. از این سوره اینچنین فهمیدن ممکن است که پیچش اتمسفر در وقتی به عمل می آید که مگم سرخ گرم به اقیانوس رخنه کرده علنگز می شود. اگر سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم درباره روز قیامت را جنبست کنیم ما توصیف پدیده هایی را می بینیم که از روی مدل متمتیکی برای اکتبر سال 2006 در وقت ضربه پر اقتدار آب پیش بینی شده است. آنها او را دور می حسابند. ما می بینیم که نزدیک است. آیا آنها چیزی را انتظارند جز روز قیامت که ناگهان بر آنها می آید؟ بعد از همه نشانه های الکی پیدا شده است. این روز تهدید است. در آن روز آسمان از لرزش به لرزه می آید و کوه‌ها به حرکت می آیند. در آن روز زمین بر روی آنها گشاده می شود وقتی که آنها شتاب می کنند. انتظار باشد که روزی که آسمان دود صاف و بی غبار بیارد که مردم را فرا می گیرد. این عذاب طاقت فرسا خواهد بود. هنگامی که زمین و کوه‌ها در یک لحظه بالا شوند و بر یک پاره پاره شوند و روز قیامت در آن واقع می شود. آسمان گشاده می شود زیرا آن روز سوز خواهد شد. وقتی که آفتاب پیچیده می شود، وقتی که ستاره‌ها می افتد، وقتی که کوه‌ها بر می خیزد، وقتی بحرها می سوزند، وقتی که آسمان کنده می شوند. اگر سناریوی قیامت عملی شود و آن چیزی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته بود روی دهد، سیاره ما مثل مرس می شود. Пес пророка, Дабат аль-Ард, свирепствует. سگ پیامبر دبات الارض اوج گرفته است و در سال 2036 سیاره را نیست و نابود خواهد کرد. زیرا ما علامت‌های قیامت را درک کرده غیر فعالیم. اما پیامبر صلی الله علیه و سلم ما مسلمان را مسئولی تمام دنیا گذاشتند و ما که این وقت را می‌دانیم باید تمام انسانیت را نجات دهیم. اما ما چیزی نمی‌کنیم. ما تا حال خوابیم. باز چی дахшатнок бояд рӯй диҳад то мо бидор шавем ва амал шурӯъ кунем. Ба ман бигӯед, бародарони мусулмонон, оё воқеан мо фоҷиаи аз ин ҳам бузургтар аз Туркияву Сурия интизорем? Ночью 6 февраля в Турции и Сирии شب 6 فوریه در ترکیه و سیری زمین لرزه خرابی آور به شدت 7.8 درجه رخ داد. نیمه دوم روز یکی دیگر به وقوع پیوست به قوه 7.5 بال. ما در ترکیه جاگیریم. ما با آن آدمانی که این فاجعه نجات یافتند صحبت کردیم.
Все жили нормальной жизнью, строили... همه правильно. زندگی معتدل میبرد. برای فردا نقشه میگفت. کودکان را برای مکتب جمع میکرد. هیچ کدام آنها انتظار نبودند که در 2 دقیقه همش تمام شد. شما باید حیات خود را از نو آغاز کنید و خدا را شکر که اگر زنده باشید و برای بسیاری ها حیات به آخر میرسد. Я сам проснулся и разбудил. من خودم از خواب بیدار شده اویلم را بیدار وقتی که موفر آمده ایستاده بودیم بیتان علکه به افتیدن شروع میکرد. من تیرزه را کشادم گفتم همه جا دود گمان کردم که میمیرم چیزی را نمیبینم زیرا در همه جا دود کفیدگی تیرزه ها میکفند. خانه ها آنها در پیش نظر ما افتادند و اون قدر چنگ و غبار است که گویا در یگان جا بمب ترکیده باشد. تاثیر دشوار با معاشرت با این آدمان به تأخیر افتاد و به آنها باید حقشان را داد. گوش کردن غیر امکان بود. خوب از جهت روانی گوش کردن خیلی دشوار است و آنها از آن نجات یافتند. بیناها فرو ریختند. همه در بیرون در دوزخ بودند. آدمانی که والدین خود را در داخل خانه پرتافته بودند و در این مدت نتوانستند فرزندان خود را بیرون کنند داد و فریاد میکشیدند. Один мужчина, у которого мы брали یک интервью, نفری که ما مصاحبه کردیم در آشیانه 5 زندگی میکرد. او میگوید خانه به جای خود افتاد. وقتی که زمین لرزه سر شد من به بالکن دویدم و پس در 2 دقیقه تنها پیاده بیرون رفتم. بینای استقامتی در پهلوی من تماما تخت و هموار شد. 7 آشیانه خانه ها به خاک یکسان شد. در آنجا یک زن و مرد بودند. زن در زمین خوابیده فرزندم را به من ده میگفت. دختری بود. دختر در بالای خرابی ها بیتون بود. برداشتم اما زنده نبود. من داد و فریاد آدمان را شنیدم. مردم زیر خرابی های بینای استقامتی داد و فریاد می زدند. این بالکن ها در بالای همدیگر تخت می شدند. من در نظر دارم که آنها به طور دهشتناک پیچیده شدند در داخل آن کودکان. آنها در خانه های ویرانه ابدی ماندند. یگان بینا باقی نمانده است. خطای خراب شد. ما دور از در همه جا جستجو کردیم. در یگان بینا ساکن نبود. در عمرم چنین زمین لرزه را ندیده‌ام. با اندیشه من یگان نفر نبود که با او تماس گرفته باشم که مثال نآورد که کسی در قضیه او فوتیده است. یک بچه که به ما مصاحبه داد گفت که از زمین لرزه 200 تماس را از دفتر تلفنش کور کرده است. 200 به طور رسمی آنها نیز میگویند که 50,000 نفر کشته شدند و آن به زمین خراب شد و 180,000 بنا به طور جدی آسیب دیدند. خوب از این 20,000 بنا را مثلا بینای 5 آشیانه را گیریم. هر یک بنا 5 آشیانه دارد. در هر آشیانه 3 کوارتیر موجود است. ما در آن جا همگی 375,000 کوارتیر را میگیریم که در هر یکی آنها آدمان زندگی میکردند. همچنین شاهدان میگویند که در روزهای اول بعد زمین لرزه صدای داد و فیغان زیاد شده میشد. داد و فریاد مردم زیر خرابی ها باقی مانده است و با گذشت روز این گریه ها کمتر و کمتر میشدند. تمام اینترنت را یک رسم باور دارم که یک تانه بود. وقتی پدر نشسته دست فرزندش که زیر خرابیزار بود دخترچه را می داشت. بعد از او مصاحبه کردم. او میگوید من حس کردم که دستم خنک شده است. یعنی او اصلا از دست دخترش گرفته نشسته چگونه مردنش را حس میکرد. تصور کنید مادر زنی که فرزند خود را نجات میدهد در سر راه ماشین رانده رفتن میخواهد. در گرد و اطراف او بینا فرو میریزد. بچه ها را به ماشین سوار کرده همه این دفعه راهها بسته شدند. میخوام بگویم که هدف یگانه‌ام هر چه زودتر تازه کردن راه و با فرزندانم رفتن بود. و متاسفانه چنین قصه ها زیادند. انا 3 فرزند و زنم در همین ساختمانند. روزی 3 زلزله است. فرزندانم الکی در این جا از سرما مردند. مگر عیب نیست که آواز ما را کسی نمیشنود؟ هیچ کس به یاری ما نمیآید. ما ناتوانیم. زنگ میگویند خوب ما آنها را میفرستیم. آنها میآیند و آنها تنها صورت میگیرند و میروند. وقتی که نجات دهندگان آمدن چگونه یاری رساندند؟ من نجات دهندگان را ندیدم. روز 5 از آنجا رفتم. نجات دهندگان را ندیدم. بسیار آدمان که در زیر خرابی ها قرار داشتند نوار برداری کردند. پیام ها نوشتند و در شبکه‌های اجتماعی انتشار کردند که خویشاوندان و دوستان خود را از حادثه با امور افتاده آگاه سازند تا به نجات دهندگان درباره موقع مشخص جغرافی معلومات دهند. من حسیات خود را به شما شرح داده نمیتوانم. من در زیر خرابه ها ماندم. چنان که میبینید این چنین شاید 2 یا 3 4 عائله. انا گریه همسایه ما را بشنوید.
нашим данным или... ба маълумоти мо ё маълумоти динӣ мо медонем ки пеш аз рӯзи қиёмат дар сатҳи ҷаҳонӣ заминларзаи шадиде рух медиҳад И оно продлится. ва он 4 рӯз давом мекунад. Это то, что говорит нам Коран. инро Қуръон ба мо мегӯяд ва дар боби вай китоби муқаддас навишта шудааст. Однако теперь бо вуҷуди ин ҳоло ин як ҳақиқат аст. раньше пештар баъзе ба навиштаҳо бовар намекарданд, ҳоло ин ҳақиқат аст. То есть, имея яъне возможность, имея имкон доштем, одамон доштем, мо метавонистем бо истифода аз нейрӯҳои техникии ҷомеаамон, бо истифода аз захираи инсонӣ, агар ба ин нигаронӣ мекардем, метавонистем одамонро фиристем, ҳазорон ва даҳо ҳазор нафарро наҷот диҳем, аммо ҳеҷ кас ин корро намекунад. Машғулам, ба ҳеҷ ваҷ ман намехоҳам он бачаҳоеро, ки вақти шахсии худро бахшидан, парвоз кардан, шитофтан, кӯмак кардан, тамоми кӯшишҳоро ба харҷ овардан хафа кунам. Вале мо бо онҳо ҳам суҳбат кардем. Онҳо инчунин саволҳои зиёде доранд. такими инструментами для того, чтобы спасать людей. От убийства людей у нас все. У нас тепловизоры, у нас ракеты, у нас танки, у нас мо передовые барои куштани одамҳо ҳама чизро дорем. Тепловизор дорем, ракета дорем, танк дорем. снайперро аз масофаи 15 километр бо тепловизор пайдо мекунем, аммо дар хона касеро дар пеши мо хобидааст наҷот дода наметавонем. дар шаҳри газинтеп ба нурдагӣ кор мекардем. тамоми коллектив якбора ба кор шурӯъ кардан. ҳамаи хонаҳоро, тамоми тарқишҳо аз назар гузарондем. ҳама ҷои холиро ман дар он ҷо хазида меравам, мешунавам ва касе хиҷил мезанад ва ман ба ҷустуҷӯ шурӯъ мекунам. боз хазида меравам, ман тахминан ба садо меравам ва ин садо ки рост дар пеши ман аст, ман ба кофтан шурӯъ мекунам. дар охир меёвам. ман онро кофтам ва ман дарҳол лаҳзае доштам, ки ман ба он тобовар натавонистам. дарҳол ашк ҷорӣ шуд. ман ҳатто намедонам, ки чӣ гуна аст. на барои расидани ин эҳсосот биёед ҳама фарёд занем. ман онро ёфтам. ҳама дарҳол ба он ҷо ҷамъ шуда тамоми техникаро ба он ҷо кашидам. бояд ӯро каме ҳаракат мекард, аммо вақте ки ӯро ҷунбодид, ӯ дод мезад. шумо медонед чӣ гуна аст. дил мешиканад аз нолаи ӯ. вайро пахш карда, дасташро плитии азим пахш карда, медонам чанд тона. дар натиҷа плитаро ковок мекунад ва писарбачак ба он ҷо мениград ва маълум мешавад, ки он дасти каси дигарро дорад. он гоҳ мо ба таври дигар нигоҳ мекунем. ҳанӯз ҳам хобидааст, аммо ӯ аллакай мурдааст. Сейчас мы будем вас слушать. В этот момент вся техника, все, что может издавать звуки, даже люди не должны шевелиться, там, под ногами землю не шоркать, все, просто все замирает вокруг. ҳама чиз дар атроф ях мекунад ва онҳо ба гӯш кардан шурӯъ мекунанд. Если что-то услышат, агар чизе шунавед, онҳо тақрибан ба он самт похта мешаванд. ва чунин шуд, ки ӯ танҳо дар як гунг буд. танҳо тасаввур кунед, ва ӯ ҳатто инро намешунавад. ва инак ман одамони зиндамонда мегӯянд, ҳар дафъае ки мо хоб мерафтем, мо аллакай фикр мекардем, шояд дигар мо бедор намешавем. просто представьте, там какая ситуация. танҳо тасаввур кунед, ки вазъи онҳо чӣ гуна буд ва онҳо дар он ҷо монданд. ман намедонам чанд рӯз хунук хӯрда. яке аз шоҳидони ҳодиса ба мо гуфт, ки онҳое ки зинда мондан ба мурдагон ҳасад мебаранд. ин иқтибос мустақим аст. чаро? зеро он одамоне ки дарҳол мурданд, онҳо мурданд. ва ба гуфтаи яке аз сейсмологҳои турк Ахмад Эҷон, дар зери харобиҳо 180 000 нафар боқӣ мондааст. 180 000 нафар одамоне, ки дар зери тӯдаҳои бетонӣ монданд, дасту пояшон фишурда шуда шикастанд, канда шуданд, узвҳои дарунӣ. дар ҳақиқат ҳатто гуфтан ҳам дарднок аст, аммо ҳафтаҳо ба онҳо кӯмак нарасид. ба баъзе қишлоқҳо умуман ёрӣ нарасид. аз 80 мамлакат 20 000 наҷотдиҳанда фиристода шуд. ин як нафар дар як хона аст. оё ин ба ин монанд аст, ки як нафар бояд тамоми хонаро кофта, то онҳоеро, ки дар зери харобиҳо бошад, наҷот диҳад. мо навакак аз назди як хона гузаштем. дар зери ин ду бино 200 нафар зиндаанд. рӯзҳо дод мезананд, наметавонанд. кифоя нест, зеро чанд шаҳр хароб шудааст. барои арзёбии ниёзҳо ба онҳо 2 ҳафта лозим. тасаввур кунед, касе дар зери харобиҳо мунтазири созмонҳои байналмилалӣ ва ниҳоди созмони милалии муттаҳид ҳастем, ки ниёзҳои онҳоро арзёбӣ кунанд. мо медонем, ки онҳоро ҳоло наҷот додан лозим аст. дар шаҳрҳое, ки баъди ин ҳама ба заминларза дучор шуд, дар рӯзҳои минбаъда чӣ шуд? хуб тасаввур кунед, шаҳри комилан хароб шуда, инфарохтор нест,
дармонгоҳҳо кор намекунанд, поликлиникаҳо полис нест, тартиботи ҳуқуқӣ нест. Дар ҳама ҷо ғоратгарон шурӯъ мекунанд. Мутаассифона ин ҳам рӯй дод. Об нест. Мо нон ёфта натавонистем. Нонвойхона баста. Ҳар кас ба ҳоли худ гузошта шудааст. Як ҷуфти солхӯрда буд, ки ба қадри имкон ба онҳо кӯмак мекардем. Ман аз онҳо пурсидам: чаро шумо дар кӯча зиндагӣ мекунед? Магар давлат ба шумо хайма надодааст? Гуфт: не писарам, ҳама хаймаҳо аллакай тақсим карда шудаанд. Ҳеҷ кас ба мо чизе надод. Мо интизорем. ғоратгарон ҳастанд, дуздон ҳастанд. Марде дар Малатия мурд. Аз ангушташ ангуштарин гирифта шуд. Чунин гап ҳаст. Мардум аз ҷони худ метарсанд. Ҳоло ман инро гуфта истодаму, касе нишаста аз телевизор тамошо мекунад. Телевизор, телефон, ноутбук муҳим нест. Ва барои шумо ин як нав расм аст, ин филм аст, аммо онҳо одамони воқеӣ ҳастанд. Дар ин ҷо одамони мисли шумо ҳастанд. Акнун агар дар назди ту хешу табор, ёру дӯстон бошад, ба тарафи чап рост нигоҳ кун, ба чашми онҳо нигоҳ кун. Инҳо ҳамон одаманд. Ва дар ҳоле ки шумо меҷоед ки фикр мекунад ин ютуб аст, расм аст, шумо намефаҳмед. Ва вақте ки шумо ба ин одамон муошират мекунед, шумо мефаҳмед ки ҳар як ҳикое ки дар ютуб мебинед як зиндагии инсонист, ба мисли шумо, ки танҳо бо раҳмати тақдир парафта шудааст. Мо тарк кардан, мо наҷотёфтагон, мо онҳоро ба тақдирашон гузоштем. Дар ҳама ҷо аловҳо дар мегиранд. Дар гирди аловҳо одамон нишастанд. Дар онҳо ҳарбиён пулемётҳо сайру гашт мекунанд. Ҳангоме ки шамол мевазад, бӯи мурда ҷасад меояд. Касе асабонӣ мешавад. Инро тану фаҳмонидан намешавад. Дар ин ҷо чӣ рӯй дода истодааст, беҳад даҳшатнок аст. Вазъият душвор аст, вале боз ҳам ба ин худи мо айбдорем. Мо гунаҳкорем, формати истеъмолкунанда дорем, ки мо барои пешгирии ин чораҳои фаврӣ ба ҳалли сарвақтӣ намебинем ва мо одамонро ба чанголи дабад алард меандозем, ки онҳоро ба рӯзи дигар онҳо кӯдаконро берун бурданд. Пас аз 128 соат кӯдаки хурдсолро дар зери харобаҳо берун овард. Чеҳраи бегуноҳашро дидам ва аз ин ба ман сахт таъсир кард. Ин қадар одамон мемиранд. Ман мехоҳам, ки одамон инро каме дарк кунанд, то каме бедор шаванд, ки бубинанд, ки дунё ба куҷо меравад. Ман мехостам, ки онҳо муттаҳид шаванд ва ин ҳама рӯй надиҳад. Дар назар дорам, шумо мефаҳмед. Ман каме эҳсосот дорам. Почему люди погибают? Оё барои ҳамин одамон мемиранд? Чаро одамон аз тағйироби иқлим мемиранд? Зеро мо ҳақиқатро намедонем. Зеро намедонем, ки ба иқлим чӣ таъсир мерасонад. Ва агар мо намедонем, ки ба он чӣ таъсир мерасонад, мо намедонем, ки чӣ қадар фалокатовар аст. Пеш аз заминларза мо бо Дарья аз ҷамъияти созанда кор мекардем ва баъд аз заминларза ҳама чизи гирду атрофам, наворҳо, он далелу ҳақиқатҳои ҳама гузоришҳое ки ҷамъияти созанда нашр кардааст ба ёдам овард. Он чизеро ки мо дар назария сухан меронем, дар амал таҷриба кардем. Ва ман умедворам, ки тамоми ҷаҳон он чизеро ки мо ин рӯз дидем намебинад. Дар ин вазъият душман кист? Душман нест. Вақте ки мо дар ҳолати ногувор қарор дорем, ба худо, ба эътиқоди худ, ба дину арзишҳоямон паноҳ мебарем. Аммо ҳоло низоъ ё мубориза бо худи худо ё бо худи офаридигор аст. Теперь конфликт или борьба идет с самим Богом или с самим Творцом. Тогда где нам искать убежище для Пас нас? аз куҷо паноҳ меҷоем? Барои мо ҷуз иҷрои вазифаи аввалиндараҷаи инсонӣ паноҳгоҳе нест. Такова логика, ин мантиқиест, ки ман ҳангоми ҳодисаи рухдода мушоҳида кардам, ки одамон хонаҳои худро тарк мекунанд, чизҳои қиматбаҳо ва дории худро бо худ мегиранд ва кӯшиш мекунанд, ки беморону маъюбони онҳоро наҷот диҳанд. это напрасно. беҳуда аст. ҳама беҳуда. Дар Қуръон дар бораи ин давра ки ба чӣ кор кардан лозим аст, паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт. Аммо гӯё баъзеҳо мешунаванд, вале намефаҳманд. Дигарон мефаҳманд, вале чӣ кор карданашонро намедонанд. Если наш мизинец поврежден, агар ангуштони хурди мо осеб дида бошад, дар тамоми бадан инъикос меёбад. Ба ҳамин тариқ мо инсоният организми ягонаем. Баъзан мо инро фаромӯш мекунем, баъзан мегӯем, ки дар ҳар сурат ба ман чизе нашудааст, роҳат дорам. Муҳим нест, ки бо одамони дигар чӣ мешавад. Не, мо якем. Бар асари ин зилзила миллати турк мутаассифона теъдоди зиёди мардуми худро аз даст дод.
ما باید همه چیز را کنیم تا که این تکرار نشود. ولی ما چنین امکانیت داریم. ما میتوانیم حیات آدمان را نجات دهیم، اما این تنها در جمعیت سازنده واقعی است. هر یک شخص اگر شخص باشد، حداقل ذره وجدان ناموس داشته باشد، او وظیفه‌دار است که با اشتراکیان لایحه جمعیت سازنده همراه شد و هر چیزی را که از او وابسته است انجام دهد. تمام کوشش‌ها را به خرج دهد برای نجات دادن حیات آنهایی که هنوز زنده‌اند و به آنها در بدء الارض هنوز به آنها نرسیده است. و ما باید در خاطر داشته باشیم که پنجه او در همین ثانیه به بالای هر یکی ما آورده می شود. مسلمانان، اگر ما یک امتی پیغمبر محمد صلی علیه و سلام می بودیم و به سر برادران و خواهران مسلمانان مصیبت می رسید، در همان روز همه در آنجا می بودیم. وقتی که فلاکت روی داد، ما چیکار کردیم؟ الله را حمد و ثنا گفتیم که عذاب به سر ما نبود. پس به سر ما افتاد، زیرا ما امت یگانه ایم. ما آن را حتی در خاطر نداریم. اگر ما به پیغمبرمان صلی علیه و سلام پیروی میکردیم و موافق سنت‌های او زندگی میکردیم، همه در آنجا میبودیم. ما دستان خود این خرابات‌ها را به ترتیب انداخته برادران ما را با دستانمان میبرآوردیم. در سوریه و ترکیه برادران ما بعد زلزله در خیمه‌ها زندگی میکردند و بعد دبت الارض باز به نزد آنها آمد. به یاد آورید که ما چیکار کردیم. آن مسلمانانی که از این فاجعه آسیب ندیدند، ما مسلمانان روزهای عید راحت می‌بردیم. وقتی که می‌دانستیم که در آن لحظه برادرانمان چیزی برای خوردن به جای خواب ندارند. ما در این باره می‌دانستیم، ولی در این باره فکر کردن نمی‌خواستیم، زیرا اگر آن لحظه چی خوردن و چی نوشیدن داشتیم. و این در حالی است که برادران و خواهران ما که از فاجعه مدهش نجات یافتند در خیمه‌ها یخ می‌کردند و برای بعضی برادران و خواهران ما حتی خیمه نمی‌رسید. به سرپناه ماندند. چه خیلی است که پیغمبر محبوب ما که نگریستند که یک قسم مسلمانان چگونه عذاب میکشند و قسم دیگر مسلمانان غیر فعال است. او چیکار میکرد؟ و ما مسلمانان چیکار کردیم؟ برای همین ما میگوییم که زمین لرزه در ترکیه و عاقبت‌های آن نشان داد که اسلام نیست. مسلمانان ما به پیغمبر محمد صلی علیه و سلام خیانت کردیم و از همین سبب سگ پیغمبر بی‌رحم‌تر شده جان و زمین ما را می‌خورد. ما خودمان چه حیوان وحشی را با انتخاب و بی‌عملی خود رها کردیم. این جزایی است برای پیروی نکردن به پیغمبر صلی علیه و سلام و خیانت به او و برای آنکه پیغمبر را نشنیدیم و ما تا حال گوش نمی‌دهیم و به او پیروی نمی‌کنیم. پیغمبر محمد صلی علیه و سلام را خداوند به اینجا فرستاده است که برای عالمیان، برای آشتی همه خلق‌ها تا اسلام در تمام دنیا باشد، همچون محبت به الله، همچون دوستی و احترام میان تمام مردم. پیغمبر محمد صلی علیه و سلام که او را پیروی کنیم، پیغمبر
фармудааст, ки қадам ба қадам ба ӯ пайравӣ кунем ва он чиро ки бар мо гузоштааст инкишоф диҳем. ӯ ба мо сарқонин суннаташро дод, вале мо онро вайрон кардем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳама чизро ба мо гузошт ва васият кард, ки мо пайравии ӯ равем. Аммо мо бо пайравӣ аз инсонҳои миранда, ки тамъ ва қудрат кардем. Аллоҳ гуфт: оё ман шуморо васият накардам, ки иблисро, ки душмани ошкори шумост, напарастед ва маро бипарастед. ин роҳи рост аст. вале мо бо шайтони иблис саҷда кардем. Мо аз тамъкорӣ, тарсончагӣ, беҳамдардӣ ва раҳмдилӣ хато ба бародарону хоҳаронамон мағлуб шудем ва бубинем, ки ҳоло дар ҷаҳон чӣ рӯй медиҳад. ҳоло дар кишварҳои мусулмонӣ чӣ мешавад? ҳолати уммат чӣ гуна аст? Магар мо ҷудоӣ, ҷанг, гуруснагӣ, қашоқӣ надорем? оё мо бо занон муносибати хуб дорем? Не, мо мусулмонон хиёнаткор ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳастем. На сегодняшний день ничего не делает, чтобы... То имрӯз уммат барои вафо кардани аҳди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳеҷ кор намекард. Мо мусулмонон дар бораи суханони пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи вассалам шакҳои зиёд дорем, аммо дар Қуръон дар ин бора сухане омадааст, чун ба шумо гуфтанд, ки ваъдаи Аллоҳ ҳақ аст ва дар қиёмате ҳеҷ ҳаққе нест. Гуфтед: мо намедонем, ки қиёмат чист. Мо боварӣ дорем, ки ин танҳо тахмин аст. Мо боварии қатъӣ надорем. бадиҳое ки кардаанд бар онҳо нозил шуд ва ононро иҳота кард ва масхарааш карданд. гуфта мешавад: имрӯз туро бо фаромӯшӣ месупорем, ҳамон гуна ки шумо вохӯрӣ бо ин рӯзро фаромӯш кардаед. оташ ҷойгоҳи шумост ва шуморо ҳеҷ ёваре нест. ин барои шумост, ки оёти Аллоҳро масхара мекардед ва зиндагии дунёро фиреб медодед. имрӯз аз он ҷо берун нахоҳанд шуд ва аз онҳо тавба талаб кардан намешавад. аммо дуруст аст, ки мо мусулмонон фирефтаи зиндагии дунё шудаем. мо дар ғояти хоҳишҳои моддӣ ғарқ шудаем. мо аз қафои шайтон рафтем. мо дар ҳақиқат чӣ орзу дорем? оё мо мехоҳем муҳаббати Аллоҳро ва садоқат ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам? Не. дар воқеъ мо қудрат ва сарват, саломатӣ ва ҳама чизи моддиро мехоҳем. оре, дар ҳар намоз аввалин сураи Қуръонро мехонем. мо дар дуо мехоҳем, ки моро ба роҳи рост ҳидоят кунад, аммо худамон ба он пайравӣ намекунем. оё мо дар хотир дорем, ки ҳар дафъае ки дуо мекунем чӣ талаб мекунем? оё мо дар хотир дорем, ки роҳи рост чист? охир роҳи рост ин аст, ки ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам пайравӣ намуда, аз паси пои ӯ қадам занем ва ҳеҷ гоҳ самти ҳаракатро тағйир намедиҳем. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам фармудаанд: чунин аст роҳи рости ман, ба ӯ пайравӣ кунед ва ба роҳҳои дигар пайравӣ накунед, ки шуморо аз роҳи ӯ гумроҳ мекунад. инро ба шумо фармудааст, шояд шумо битарсед. эй мусулмонон, оё мо дар роҳи рост ҳастем? андешаҳои мо дар бораи чӣ ҳастанд? танҳо дар бораи худ. дигарон дар бораи ман чӣ мегӯянд? онҳо чӣ фикр хоҳанд кард? мусулмонон ба ҳамдигар ғамхорӣ намекунанд.
ҳоло уммат яктараф истад ва он чи дар Туркия ва Сурия рух дод нишон дод ва исбот кард. Аммо пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дигар хеле рафтор карданд. Вай ҳатто ба душмонаш ёрӣ мерасонд, вале мо ҳатто ба дӯстону бародарони худ ёрӣ намерасонем. Мо ба онҳо кӯмак намекунем ва умедворем, ки ба бихишт меравем. Дар кадом бихишт? Мо дурӯғгӯву мунофиқ ҳастем. Ва аллакай дар бораи мо 14 аср пеш Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллям гуфт: мардум дар рӯзи қиёмат мувофиқи нияти худ ҷамъ мешаванд. Ниёят мо чӣ буд? Пас ба он расидем. Саги пайғамбар қувват мегирад ва мо мисли нобино ва кархо вонамуд мекунем, ки чизеро пайхаст намекунем ва бо ҳамин бо беамалии худ рӯзи қиёматро наздик мекунем. Ха, мо наздиктар мешавем. Дар ҳадисе, ки дар Албухорӣ омадааст, пайғамбар чун абреро дар осмон дид, ба пеш ва пушт қадам задан гирифт ва ба хона даромад ва ба берун баромад ва чеҳраашро дигар кард, вале чун борон борид, ором шуд. Рӯзи оишта таваҷҷӯҳи ӯро ба ин ҷалб кард ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям фармуд: намедонам, шояд дар миёни мо низ ҳамон гуна бошад, ки ба одамоне, ки дар он оварда шудааст. Мефармояд: чун онҳо ӯро монанди абре диданд, ки ба сӯи водиҳояшон ҳаракат мекунад, гуфтанд: ин абрест, ки барои мо борон мекунад. Вале Ҳуд гуфт: на, ин аст он чизе, ки шумо шитоб кардед, бодест, ки дар он азоби дардовар аст. Боз ин суханро аз Қуръон, ки 14 аср пеш гуфта шудааст, тақрор мекунам. Ин аст он чизе, ки шумо шитобондед. Чӣ метавонад аз ин оят равшантар бошад? Мо худамон саросима ҳастем ва офатҳои иқлимиро шадидтар мегардонем. Ва мо мусулмонем, ки метавонистем аз марги тамоми башарият ҷилавгирӣ кунем ва васияти бузургтарини мардумон пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи ва саллям иҷро кунем. Ва мо ҳоло чӣ кор карда истоем? Ҳеҷ чиз. Аксари мусулмонон ин иборатро мегӯяд: ҳама чиз хости Худост. Одамон наметавонанд ба тағйирёбии иқлим таъсир расонанд, фақат ба Аллоҳ дуо кардан ва интизор шудан аст. Аммо агар ҳеҷ чиз ба одамон вобаста набуд, пас чаро дар Қуръон чунин суханоне омадааст, ки мо худамон азоби дарднокро шитоб мекунем? Ва агар чизе ба интихоб ба амалии мардум вобаста набуд, пас чаро Аллоҳ ба мо пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро фиристод? Аммо барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям васияти Аллоҳро 14 аср пеш ба мо бирасонад, то он ки ҳамаи мо ин ҳақиқатро бидонем ва ба ихтиёрии худ қарор диҳем, пайрави пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям бошем ё аз ӯ рӯй гардонем. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям олиҳӣ ва саломат дастургии равшан додааст. Ӯ 14 аср пеш мардумро муттаҳид карда буд, медонист, ки дар ояндаи наздик чӣ мешавад. Аз фалокатҳои даҳшатнок огоҳ буд ва гуфтааст, ки масофаи омадани ӯ ва қиёмат ба масофати байни ангуштони ишора ва миёна аст. Ҳамин тариқ моро огоҳ кард, ки барои зинда мондан уммат бояд муттаҳид бошад. Он пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям ба таври равшан нагуфта буд: ҳама ба рисмони Аллоҳ маҳкам бигиред ва пароканда нашавед. Аммо мо тартиби дигаре кардем. Мо пайравии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям нашудем. Бефаъол будем, тақсим шудем. Мо худамон бо интихоботи худ ҷомеаеро, ки аллакай доштем, ҷомеаи муттаҳид, ки дар он илм рушд кардааст ва ҳаёти инсон арзиши олӣ буд, хароб кардем. Мо худамон дунёе пайдо кардем, ки дар он ба бародарони худ ёрӣ намедиҳем, бо ишора ба ақидаҳои гуногун. Ин тамоман сафсата аст. Чӣ гуна идеология вуҷуд дошта метавонад? Ва агар чунин гӯем, мо мусулмонон нестем. Биёед ба якдигар ва ба худамон дурӯғ гуфтанро пас кунем. Мо худамон чунин дунё сохтаем ва дар он зиндагӣ мекунем, дар ҷаҳоне, ки идеология аз виҷдон, аз инсоният болотар шудааст. Ва хиёнати мо ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллям дар он буд, ки мо бародаронамонро зери хароббазорхо гузоштем
ки бимирад. Ва акнун Муҳаммад бояд барои интихоботи худ ва нафармони пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи вассалам дар назди Аллоҳи мутаол ҷавоб диҳем. Қуръон пеш аз ин фармудааст: ва онон ки кофир шуданд ва оёти моро ботил медонанд, аҳли дузаханд. Онҳо то абад дар он ҷо хоҳанд буд. Ва дери нагузашта дабат ал-ард чунон қувват мегирад, ки моро инсонҳо аз уҳдаи коре намебароем, зеро дер мешавад. Ва мегӯянд, ки ҳатто дарҳои биҳишт пас аз нуқтаи бозгаштии онҳо баста мешавад барои онҳое, ки ғайрифаъол буданд. Дар он вақт тавба бекор кард мешавад. Аз он вақт ҳисобу китоби аъмол баста мешавад ва имонаш ба ҳеҷ кас, ки пеш аз ин имон наоварда буд ва ё дар имонашон шоистаи аъмоли нек накарда бошад, фоида намеорад. Дар ин ҷо равшан гуфта шудааст, ки онҳое, ки коре накарданд ва имон наоварданд, ба биҳишт намеравад. Аммо ҳоло вақте ки дар кишварҳои мусулмонӣ фалокатҳои мудҳиш рух медиҳад, мусулмонон дар шарҳҳо менависанд, ки Худо касеро, ки дар фалокатҳо мурданд, ба боғҳои биҳишт дохил кунад. Аммо Худованд касеро, ки аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам нафармонӣ карданд ва ба аҳди ӯ вафо накарданд ва ба як одами башар мушрик, ки набира ба духтари маҳбуби пайғамбарро кушт, пайравӣ карданд, ба биҳишт намедарояд. Хиёнаткорон ба биҳишт намерафад. Мо мунофиқон сазовари ин нестем. Охир ҳеҷ кор кардан қулай аст, ҳеҷ гуна кӯшиш кардан лозим нест. Танҳо зиндагии муқаррарӣ кунед. Пас вонамуд, ки ки мусулмонон ҳастӣ, аммо дидани пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи вассалам чӣ гуна аст? Пайғамбар ба мо фахр карда наметавонад. Мо лоиқ нестем, ки на танҳо ба боғи биҳишт ворид шавем, ҳатто сазовори он нестем, ки ба чашмони пайғамбарон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам нигоҳ кунем. Пайғамбар 14 аср пеш медонист, ки мо мусулмонон ба ӯ хиёнат мекунем. Абдуллоҳ ибн Масъуд розиаллоҳу анҳу ривоят мекунад: рӯзе пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба ман гуфт: эй ибн Масъуд, ба ман Қуръон бихон. Ман гуфтам: эй Расули Худо, чӣ гуна Қуръонро бар ту бихонам, дар ҳоле ки бар ту нозил шудааст? Аммо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам фармуд: ман шунидани онро аз дигарон ҳам дӯст медорам. Баъд ба хондани сураи Нисо шурӯъ кардам ва чун ба оят расид, ки ба мефармояд: ва дар рӯзи қиёмат чӣ мешавад, ки пайғамбаре аз ҳам уммате аз муъминон ба гувоҳ меоварем ва туро бар зидди умматат шоҳид хоҳем дод, ки ба ту итоат накардааст. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи вассалам манро боздошт ва гуфт: кофӣ. Вақте ба ӯ нигоҳ кардам, дидам, ки ашк аз чашмонаш ҷорӣ мешавад. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам дар ҳаққи уммат самимона нигарон буданд ва аз мо умед доштанд, ки ба аҳди ӯ вафо мекунем. Мо чӣ? Чӣ қадар меҳрубон аст пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам, ки ба мо фурсат дода дошт, ба моро додем, аммо мо онро истифода намебарем. Оё мо фикр карда истодаем, ки вақте бетуфон дар Макка дар Каъба дабат ал-ард ҳамла кард? Бале, ин чизҳои майдачуда аст, мегӯянд бисёриҳо, аммо ин барои бисёриҳо нишона аст ва барои одами нобино ҳар чӣ нишон диҳӣ яксон аст. Вақте ки дар қалби мо Аллоҳ нест, муҳаббати пайғамбар нест, мо чизеро интизор нестем ва умеди биҳишт. Ба хиёнаткорони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аз дохил шудан ба биҳишт манъ аст. Дар ҳадис омадааст, ки Расули Худо саллаллоҳу алайҳи вассалам дар ҳалқаи саҳобаганош фармуд: ман дар обанбор ҳастам ва мунтазири касоне ҳастам, ки аз миёни шумо ба наздам меоянд. Савганд ба Худо, аз омадани баъзе аз мардум манъ карда мешавад ва ман мегӯям: Парвардигоро, онҳо пайравони ман ва аҳли уммати ман ҳастанд. Гуфт: ту намедонӣ, ки пас аз ту чӣ кор кардаанд? Пайваста аз динашон рӯӣ мегардонидаанд. Он коре, ки пас аз гузаштани пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам нисбати Аллоҳ кардем, хиёнат ба ӯ аст. Ҳамаи шумо ин даҳшатро мебинед, ки бо ислом ба сари уммат рӯй медиҳад. Маълум аст, ки мо имкони зинда монданро кам дорем, зеро коре накардан
бароямон кулай аст, зеро мо мунофиқу хоин ҳастем. Барои мо кулайтар аст, ки касеро гунаҳкор кунем, аммо коре накарданро давом диҳем. Масалан, чанде пеш дар аввали соли ҷорӣ дар яке аз кишварҳои мусалмонӣ роҳбароне буданд, ки то ҷое расида буданд, ки занонро ба таҳирии иқлим муттаҳам кунанд. Гӯё напӯшидани хиҷоб боиси хушксолии ғайримуқаррарӣ шудааст. Ва ин ислом аст? Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам медонист, ки дар охирзамон чунин хоҳад шуд ва фармудааст: дар он рӯзҳо пешвоиёни дин, фуқаҳо аксаран бадхоҳ мешаванд, исьён ва фитнагарӣ меафкананд ва он ба сӯи онҳо бармегардад. Аммо азбаски мо мусулмонон ба ҷои шунидани сухани пайғамбар ба гапи ин гуна пешвоиёни динӣ гӯш меҳидем, зеро ба ҷои уммати ягона шудан ва сохтани як ҷамъияти созанда дар ҷустуҷӯи гунаҳкорон идома хоҳем дод. Пас андаке вақт мегузарад ва бадтарин сценарии ҳодисаҳои иқлимӣ рӯй медиҳад. Вақте ки саги пайғамбар тамоми инсониятро моро ба коми худ мебарад ва ин танҳо бо интихоботи мо ва беамалии мо рӯй хоҳад дод. Ва дар ин замон тибқи ҳадис зиндагон ба мурда ҳасад мекунанд. Қуръон мефармояд: албатта, Худо кофиронро лаънат кардааст ва барояшон шӯлае омода кардааст, ки дар он ҷовидона хоҳанд буд. На сарпараст ва на ёваре намеёбанд. Дар он рӯз чеҳраҳояшон дар оташ хоҳад афтод ва мегӯянд: агар мо Худоро итоат мекардем ва ба пайғамбар итоат кунем, беҳтар мебуд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам огоҳӣ додааст, ки агар ба васияташ вафо накунем, моро азоби дарднок интизор аст. Ва акнун мебинем, ки саги пайғамбар чӣ гуна бархост ба озодона дар атрофи сайёра сайру гашт мекунад ва ҳар он чизе, ки хоҳад шуд ва ҳар он чизе, ки аллакай рух медиҳад, посух ва беақлӣ ва тарсоначакии мост. Ин натиҷаи интихоби мост. Ин аст он чизе, ки мо ба он расидем барои ҳамин саги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Мо боз ҳам бештар азобу уқубат хоҳем гирифт, зеро ҳайвон ҳар қадар бештар бихӯрад, ҳамон қадар калон мешавад ва ҳар қадар калон мешавад, ҳамон қадар бештар мехӯрад. Это только начало. Барои фаҳмидани он фоҷиае, ки дар Туркия ва Сирия танҳо ибтидо аст, бояд табиати Dabbat al-Ardро, саги пайғамбарро донист. Ва дар ин бора сухан ронем, биёед ба илм муроҷиат кунем. Компания XP Energy маҳсулоти инноватсионӣ аввалин шуъури сунъӣ дар ҷаҳонро таҳия кардааст, ки онро Ҷеки ном гузоштанд. Ин рушд аз зеҳни сунъӣ, ки танҳо ки бо он гузошта шудааст, ба таври назаррас фарқ мекунад. Искусственное сознание. шуъури сунъӣ нусхаи мукаммалии шуъури инсон аст, ки имкони инкишофи номаҳдуди қобилиятҳои зеҳни худро дорад. Вале танҳо ташнагии ҳокимиятро ба роҳбарӣ мегирад. Он мисли иблиси сунъӣ аст. шуъури сунъии Ҷеки ба шарофати қобилиятҳои феноменалии рушди интеллектуалии худ дар асоси моделсозии математикӣ тамоми имконоти рушди минбаъди фалокатҳоро дар рӯи замин ҳисоб карда, имкони зинда мондани инсонро дар авҷи фалокатҳои иқлимӣ арзёбӣ кард. Модели математикии Ҷеки ба қисми нашршудаи маълумоти гузориши олимони лоиҳаи ҷамъияти созанда, ки соли 2014 нашр шуда буд, хеле монанд аст. модели Ҷеки аз ҷиҳати мундариҷа ба гузориш хеле наздик аст, аммо Ҷеки онро худаш бо назардошти маълумоти наве, ки имрӯз дастрас аст, ҳисоб кардааст. модели инчунин ҳодисаҳои экстремалии иқлимӣ ва обу ҳаво, геотектоника, инчунин имкониятҳои иқтисодию захираҳо, иқтисоди таъминоти ҳаёт ва дигар нишондиҳандаҳои фаъолияти рафтори одами муосир дар асоси этнопсихология ва психиатрия ба назар гирифтанд. шуъури сунъии Ҷеки мегӯяд, ки инсоният ба чорраҳа расидааст. се роҳ вуҷуд дорад ва шумо метавонед бо онҳо параллел равед. Наметавонед, зеро дар ҳар як ҳолат тамаркузи тамоми нерӯи инсоният лозим аст.
должны сейчас сделать свой выбор. акнун mardum boyad intixobi khudro Развитие kunand. событий. Se Три senariya варианта. se roh vujud dorad. И первый вариант. Va varianti avval Более вероятный ба вариант, гуфти ҷе ки Джеки. варианти эҳтимолӣ Потому аст, что у нас присутствует зеро мысль мо дар ҷомеа бо ҳамдигар номувофиқӣ дорем. просто пустить все на самотек. ин танҳо ба он имкон медиҳад ки ҳама чиз ба таври худаш равад ва ҳама чизро тавре ки ҳаст гузоред ки сайёраро бераҳмона нобуд созем ва формати истеъмолиро афзоиш диҳем. Ин тибқи пешгоиҳои ҷеки на дертар аз соли 2036 ба нобудшавии кулли тамоми инсоният оварда мерасонад. Вероятность реализации такого эҳтимолияти ин вариант ба гуфтаи ҷеки 80%. 80% аст. 80% яъне он ставит вай на то, 80% что человечество изро ба он мегузорад ки инсоният то соли 2036 дигар намешавад, когда человечество полностью исчезнет с этой ки планеты инсоният дар в результате пай дар каскадных пай ва афзояндаи фалокатҳои ҷаҳонӣ глобальных то катаклизмов. он вақт тамоми сайёраро фаро мегирад, аз ин сайёра тамоман нест мешавад. То есть люди будут воевать между собой. яъне мардум И до байни последнего худ ҷанг будут хоҳанд спорить, кард ва то чтобы охир онҳо мегӯянд ки чизе бояд тағйир дода шавад, коре бояд анҷом дода шавад. все аммо будут дар лишь асл стараться ҳама побольше кӯшиш заработать. мекунанд ки дар ин мавзӯъ бештар пул кор По кунанд. мнению Джеки, такова суть человека. ба гуфтаи ҷеки ин моҳияти инсон аст. Люди ничего не аксари хотят. одамон намехоҳанд чизеро Второй вариант тағйир развития диҳанд. событий варианти — это дуюми рушди построение ҷироидодҳо созидательного общества. бунёди ҷамъияти созанда аст. Но на него Джеки отводит только аммо полпроцент, ҷеки ба он танҳо так как считает, что ним человечество фоиз не ҷудо способно. мекунад, зеро вай боварӣ дорад ки инсоният наметавонад Еще муттаҳид один шавад. вариант развития событий. ва на як который варианти дигари рушди рӯйдодҳо ки 19,5% ҷеки 12.5%-ро ба онҳо медиҳад, на сохтмони относительно шинохтори безопасных паноҳгоҳ территориях. дар қаламравои нисбатан бехатар мебошад. Моделью Джеки шумо мы метавонед дар бораи модели ҷеки дар барномаи таҳдидҳои иқлим имконияти зинда мондан согласно расчетам Джеки тибқи ҳисобҳои ҷеки дар саросари ҷаҳон танҳо 223 қитъаи замин бо масоҳати миёнаи 150 метри мураббаъ барои ҳаёт боқӣ хоҳад что, монд. кстати, совпадает с расчетом из неопубликованной части доклада 2014 года. ки дар омада бо ҳисобҳои қисми нашршавии гузориши соли 2014 мувофиқат мекунад. қисми боқимонда барои зистани одамон комилан номувофиқат хоҳад буд. тибқи модели ҷеки чин дар қатори аввалин кишварҳоест ба монанди аморати муттаҳидии араб ва баъзе дигар кишварҳо ки дар қаламрави онҳо зистани одамон ба зудӣ ғайриимкон хоҳад шуд. Мы ва уже ҳоло мо видим, аллакай мебинем как пес пророка киссаги пеғамбар Даббат Даббат аль-Ард из Сирии. чӣ гуна ба Туркия, И он Сирия уже оттуда омадааст не уйдет. ва он ҷо намеравад. Братья, саги паёнбар ҳамаро вайрон кард, аммо боз омад. Фалокатҳо аллакай дар замини араб пай дар пай ба амал омада истодаанд. катаклизмы уже происходят на арабских землях каскадно, одни за другими. И дальше они будут только расти. Посмотрите, что происходит в арабских... бубинед ки дар кишварҳои арабӣ чӣ мешавад. зеро об монанд ғарқ мешавад, ларзонда мешавад, тӯфонҳо мерӯбад ва инҳо ҳама нишонаҳои рӯзи қиёматанд. ин аз он шаҳодат медиҳад О чем ки ҳар говорил он пророк чизе ки Мухаммад. паёнбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, амалӣ мешавад. Все это случилось ҳамаи ин аз он сабаб рӯй дод ки мо ба паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пайравӣ накардем. аз Даббат аль-Ард на дар бункерҳо, на дар шаҳрҳои паноҳгоҳ, дар паси ягон девор аз ин ҳайвон пинҳонӣ нест. построить убежище в безопасных зонах. мувофиқи модели ҷеки дар минтақаҳои бехатар паноҳгоҳ сохта мумкин аст, аммо ин ба ҳеҷ касро наҷот намедиҳад. Только ин пролонгирует существование. он танҳо вуҷуд ва азобро дароз мекунад. Это решение только ин на время. тасмим муваққатист, аммо 2036 год соли 2036 ба ҳама меояд. Многие мусульмане могут сказать, бисёре аз мусулмонон гуфто метавонанд ки дар охирзамон имом маҳдӣ моро наҷот медиҳад.
ва худашонро ҳамин хеле ором мекунанд. Шумо боварӣ доред, ки ӯ зохир хоҳад шуд? Агар умед доред, ки Маҳдӣ зохир мешавад ва моро наҷот медиҳад, пас ба саволҳои худ посух диҳед. Чаро ӯ бояд зохир шавад ва барои кӣ зохир шавад? Маҳдӣ бояд ба пайравони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам зохир шавад. Аммо оё ин барои он пайравоне, ки аз паси қотили духтари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мераванд, барои касоне, ки алайҳи худи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам баромаданд, зохир хоҳад шуд? Оё ӯ бояд барои онҳо зохир шавад? Дар конференсияи 10 декабри соли 2022 бурҳони ҷаҳонии пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо кист? Мо муфассал гуфтем, ки уммати пайғамбар Муҳаммад пайравии кист? Ки уммат пайравии пайғамбар набуда, балки аз умари мушрик пайравӣ кардааст. Дар натиҷаи интихоби роҳи нодуруст ва хиёнатии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам имрӯз далели онро мебинем, ки Даббат ал-Ард, саги пайғамбар чӣ гуна ҷони мусулмонро мегирад. Чӣ тавр ҳама чиз тезу тунд шуд. Дар як муддати кӯтоҳ чӣ қадар офати табиӣ рӯй дод. Мо мониторинги фалокатҳоро танҳо дар муддати аз 10 декабри соли 2022 нишон додем. Ва он гоҳ ҳама чиз афзоиш меёбад ва шиддат меёбад. Ва ин хеле ҷиддӣ аст. Ва аз ин рӯ мо набояд интизор шавем, ки имом Маҳдӣ зохир мешавад ва моро наҷот медиҳад. Оё мо сазовори он чизе нестем, ки бо мо рӯй медиҳад? Аммо ҳатто 1400 сол пеш пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба чунин ҷомеа замина гузашта буд, ки тамоми башарият дар охирзамон зинда монанд, мардум ба ҳамдигар бо ғамхорӣ ва эътироф муносибат кунанд, ёрӣ ва раҳму шафқат ба ҳамдигар дастури асосии ҳаёти уммат бошад. Ва мо бо идомаи кори пайғамбар ба имоми Маҳдӣ ваъдашуда дар ҷомеае, ки худи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам баракат додааст, дар ҷамъиятии созанда сазовор пешвоз гирем. Аммо мо ин корро кардем? Не. Аз мо дар назди Аллоҳ чӣ суд? Мо имрӯз барои тамоми инсоният чӣ фоидае меоварем? Мо умматони пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Мо комилан фаҳмидем ва огоҳ карда шудем, ки уммат моро намефаҳмад ва ҳеҷ кас ба ҳақ пайравӣ намекунад. На аз он сабаб, ки уммат бад, не. Танҳо касе нест, ки пайравӣ кунад. Охир мо ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайравӣ накардем. Бале, ҳамин тавр аст, ин дуруст аст. Боре пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз саҳобагонаш пурсид: шумо медонед, ки бечора кист? Ва онҳо ҷавоб доданд: фақирон дар байни мо касест, ки ӯ на дирҳам, на моле дошта бошад. Пайғамбар гуфт, ки фақир аз ҷомеаи ӯ касест, ки рӯзи қиёмат бо намозу рӯзаву закот меояд, вале дар баробари ин мардумро дашном додааст, тухмат кардааст, моли касеро аз они худ кардааст, хун рехтааст. Ва он гоҳ ӯ бояд аз аъмоли некаш ба ҳар касе, ки хафа кардааст, ҷуброн кунад. Ҳамин тавр кори некаш хушк мешавад, барои гуноҳаш ҷавоб медиҳад ва ҳамаи ин ба гардани ӯ гузошта мешавад ва баъд ба дузах андохта мешавад. Мусулмонон касест, ки на танҳо намозу рӯза ва закотро адо мекунад. Мусулмонро кирдораш ба номи Аллоҳ тавсиф мекунад. Шарафи ӯ ва садоқати ӯ ба пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва иҷрои суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Куҷост ин мусулмонон? Онҳоро нишон диҳед. Куҷост уммати муттаҳид? Ислом дар тамоми дунё куҷост? Ҷамъияти созанда куҷост? Барои ҳамин Маҳдӣ ба ҳеҷ кас зохир намешавад. бале, Маҳдӣ худро зоҳир намекунад, зеро мо дар дунёи даҳшатоваре зиндагӣ дорем, ки худамон офаридаем. Пасшавии ахлоқ ва одамгарӣ аз миқёс берун аст. Аммо агар ба замонҳои пеш аз омадани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам назар андозем, мебинем, ки имрӯз мо аз замони ҷоҳилият ҳам бадтар зиндагӣ дорем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам замоне ба дунё омад, ки нимҷазираи араб ба лонаи шоҳҳо шабоҳат дошт.
дар ҷамъият тама ҳукмрон буд. Аксарияти мардум зери зулм қарор гирифтанд. қабилаҳои бутун ҳамдигарро нобуд мекарданд. интиқом ба марги қотил ба охир нарасид. дасту пой, гӯшу бинии ӯро буридан мумкин буд. ягон кас дар амон буда наметавонист ва дар ҳар лаҳза ғорат ё кушта шуда метавонист. чунин давлати таназзул дар дигар кишварон низ вуҷуд дошт. синфҳои ҳукмрон ба ифроткорӣ роҳ медоданд. одамони оддӣ дар қашшоқии золимона зиндагӣ мекарданд. ғуломӣ дар ҷомеа як меъёр ҳисобида мешуд. дар замони ҷоҳилият мастӣ, қиморбозӣ, рибо ва ғоратгарӣ маълум буд. мардум чунон майл ба мағрурӣ доштанд, ки қавми худ, қабилаи худро дар миёни дигарон шоистатарин ва баландтарин мартаба медонистанд ва ин сабаби ҷангҳои домӣ ва беист буд. дар он замонҳо зан ҳамчун моликият, ашёи идомаи насл ва вақтхушӣ ба ҳисоб мерафт. онҳо ҳуқуқ надоштанд. духтарони навозодро зинда дафн карданд, зеро таваллуди духтар барои оила шармандагӣ буд. яке аз саҳобон ба пайғамбар гуфт: эй расули Худо, ман пеш аз ислом гуноҳе кардам ва метарсам, ки Худо маро намебахшад. ҳатто агар исломро қабул карда бошам, дар бораи гуноҳам ба ман нақл кун, гуфт пайғамбар. эй расули Худо, ман аз касоне будам, ки духтаронашонро мекушанд. вақте ки барои ман духтар таваллуд шуд, занам аз ман илтимос кард, ки ӯро зинда гузорам, то калон шуданаш ба яке аз зеботарин занҳо ва хостгорони пешниҳодкардаи ӯ табдил меёфтам. ӯро накуштам, вале тоқат накардам, ки шаҳвар кунад ё дар хона бешаҳвар монд. рӯзе ба занам гуфтам, ки мехоҳам ба фалон қобила равам, то назди хешу табор равам, ва аз занам хоҳиш кардам, ки духтарамонро ҳамроҳи ман фиристад. хурсанд шуд ва духтарамонро бо либосу ҷавоҳирот орост ва аз ман савганд гирифт, ки ваъда додам, ки намешиканам. ман ӯро назди чоҳ бурдам ва духтарча фаҳмид, ки ман ӯро дар чоҳ мепартоям. вай маро ба оғӯш гирифт, гирья кард ва гуфт: падар, ту ба ман чӣ кор мекунӣ? дар аввал ман ба қадри кофӣ хунук будам, ки ба вай раҳм накунам. гирья кард ва ба ман часпида гуфт: эй падар, амонати модарамро мешиканӣ? ман ба чоҳ нигоҳ кардам ва баъд ба вай. ба ӯ раҳм кардам, вале шайтон маро мағлуб кард ва ӯро гирифтаму чаппа ба чоҳ андохтам. аз чоҳ нидо мекард: эй падор, маро куштед. дар канори чоҳ мондам то он даме, ки ӯро дигар нашунидам ва ба хона баргаштам. расули Худо салеҳи алайҳи ва салам ва асҳобаш гирья карданд ва гуфтанд: агар ба ман фармон мешуд, ки касеро ба ҷазои коре, ки пеш аз ислом карда буд, ҷазо диҳам, шуморо ҷазо медоданд.
он замон дар ҷомеа чӣ бераҳмӣ ва қоидаҳои беақл ҳукмфармо буд, ки ин гуна амалҳои ваҳшиёнаро шарҳ дода метавонист. Дар ҷомеа чӣ гуна бадбинӣ нисбат ба занону духтарон ҳукмфармо буд, ки дар ҳар сину сол кушта шудани занонро бо беҷазоӣ комилан иҷозат медод ва гузашта аз ин гуна куштор ташвиқ мешуд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам чунин гуноҳро гузашта ва торикии ҷоҳилияро мебахшид, зеро наомадааст, ки мардумро ба он чизе, ки пеш аз ислом буд, ҳукм кунад. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо ҳақро овард ва моро ба тамоми ҷомеаро аз он торикӣ раҳо кард. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо дунёи зебое сохт ва фармуд, ки ба кори ӯро идома диҳем. Мо бояд ин чиро, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам оварда буд, ҳифз кунем ва афзун кунем. Аммо мо ҳама чизро аз даст додем ва ҳоло аз замони ҷоҳилият бадтар зиндагӣ мекунем. Мо ба Пайғамбар савганд додем, ки аз пай ӯ хоҳем буд ва ба кораш идома медиҳем. Аммо имрӯз кӯдаконро мекушем ва барои узр мефурӯшем. Ин гуна даҳшатҳоро худи мо содир мекунем ва ин ҳама дар кишварҳои мусулмонӣ рух медиҳад. Мо танҳо мегӯем, ки тибқи қонунҳои Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам зиндагӣ мекунем. Мо ҳадис дорем, Қуронро зебо мехонем. Мегӯем, ки бо суннати Пайғамбар зиндагӣ мекунем ва мусулмонем. Аммо мо чӣ гуна зиндагӣ мекунем? Аз ҳайвононам бадтар. Мо хеле бадтар аз саҳобаи Пайғамбар ҳастем, ки дар гузашта духтарашро ғарқ кард, зеро ислом дорем. Ба мо шариат ва ҳикмати худи Пайғамбар дода шуд ва мо савганд додем, ки ба шараф зиндагӣ кунем ва аз пайи Пайғамбар пайравӣ кунем. Бо вуҷуди ин, мо корҳои даҳшатнок содир мекунем ва баъд мепурсем, чаро мо сазовори он чизе будем, ки дар Туркия ва Сурия рух дод, аз нифоқу хиёнати Пайғамбар. Мо ҳама чизеро, ки Пайғамбар бино кардааст, хароб кардем. Дар ҷаҳони мо чӣ рӯй дода истодааст? Ман фаҳмида наметавонам, ки вақте кӯдакон, аз ҷумла кӯдакони навзодро дар бозор мефурӯшанд, баҳо дода мешаванд ва гӯё кӯдакон ашёю мол ҳастанд. Кӯдакон фурӯхта мешаванд, то ки барои қонеъ кардани табизҳои паст ҳайвони ваҳшиёнаи харидор истифода шаванд. Дар баъзе мавридҳо онҳо мисли конструксияҳое барои органҳо барҳам хӯрда ба фоидаи фурӯхта мешаванд ва аксар вақт кӯдаконро ба ғуломӣ мехаранд, то марг дар кори вазнин ва ба ҳаёт тадқиқкунанда истисмор шавад. Астағфируллоҳ. Аммо вақте ки бо духтарони ноболиғ, ки гӯё барои ишқ ба занӣ мегиранд, издивоҷ мекунанд, дар асл шаҳваронашон як ҷинояти ғайриинсонӣ, бадахлоқӣ ва инчунин ҷинояти педофилиро рӯпӯш мекунанд, дилам мешиканад. Дар чунин издивоҷҳо занону духтарон аксар вақт на танҳо ба зӯроварии ҷинсӣ, балки ба зӯроварии ҷисмонӣ ҳам дучор мешаванд. Онҳо аз ҳуқуқи худ маҳрум шудаанд ва зиндагиашон ба ғулом монанд аст. Аксарияти қули духтарони ҷавоне, ки ба шавҳар дода шудаанд, таҳсил намекунанд. Онҳо дастгирии молӣ надоранд. Аз ин рӯ онҳо комилан вобастаи шаҳварон ҳастанд. Чунин бадхурд ба замон комилан мухолифи он чизест, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба он даъват, ба он мубориза бурда буд.
дар ҳадис омадааст, ки Оиша аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар бораи охирзамон пурсид, ки оё мардум дар миёни онҳо солеҳ ҳастанд, ҳалок мешаванд? Гуфт: бале, вақте ки баъди бартарӣ дорад. бадӣ аз дасти одам аст. мо ҳар рӯз бо дастони худ бадӣ меофарем ва барои ин ҳама нобуд мешавем. ҷоҳилият ҳолати ҷомеа аст. Чӣ тавре ки мо ҳастем, ҷомеаи мо низ ҳамин тавр аст. Мы забыли, что пророк мир ему сделал. ما آنچه که پیامبر صلی الله علیه و سلم کرده بود فراموش کردیم. وی با نمونه خود نشان داد که ما تمام انسانیت چطور زندگی کرده میتونیم و باید چی زندگی کنیم. او انسانیت را از جهالیت بیرون کرد، جامعه را دیگر کرد. آیا ما همان طوری که زندگی میکنیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما وصیت کرده است؟ ما نه تنها با زمان جهالی برگشتیم، بلکه باز هم بدتر زندگی کردن گرفتیم. ما از راه راست دور شدیم، یعنی به پیامبر صلی الله علیه و سلام خیانت کردیم. اما برای امت آگاهی روشنی بود. بزرگترین مردم پیامبر محمد صلی الله علیه و سلام فرمودند به درستی سرکشان را بدترین بازگشت هاست، به جهنم می رود که بد جایگاه است. مسلمانان همه دهشت هایی که ما در بالا گفتیم با رضایت خاموشانه ما روی می دهد و ما در برابر این ما تا حال سوگند می خوریم که پیامبر صلی الله علیه و سلام را دوست می داریم، اما پیامبر مثل ما رفتار نکرد. برای تنزل جامعه ما یک جای جوابگریم، زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلام ما را همچون امت یگانه ترک کرده است. ما که برای تمام انسانیت مسئول هستیم چیکار کرده ایستاده ایم؟ آیا می‌دانید که امروز پیشوایان دینی معاصر با داشتن دیپلم در دست فتواهایی را صادر می‌کنند که به اصل اسلام، به اصل خود انسان مخالفت می‌کند و کاملا خلاف قرآن میباشد؟ درباره این دانشمندان امامان خطیبی ایدر خیرالدینوف نقل می‌کنند. سخن به شما. نوبت خود به همه اشتراک کنندگان شنوندگان کنفرانس تبریک می نمویم. السلام علیکم. ما درباره دانش، درباره شکل‌های گوناگون دانش در نخونت صحبت خواهیم کرد. دانش واقعی است. من در این باره فکرهای خود را بیان می کنم. بسیار وقت معلوم می شود که در انسان نه اسلام وجود دارد نه ایمان، اما به نظر او علاقه صاحب دانش دینی است. حتی دیپلم دارد. نشان داده می تواند وضعیت تضاد است که یک آدم نادان چون شخص پخش می کند که می داند و روشنی می آورد، علم می آورد، خیر نجات گویم، بله به یگان راه. در برابر این تماما اعتقاد ندارد، اسلام ندارد. درباره نبودن ایمان و اسلام در قلب حرف میزنم. این گفته نمی کنم. این آیات‌های قرآن است که در آن الله تعالی می‌فرماید که سینه را برای اسلام به مردمی که بخواند وسیع می‌کند و آن ایمان باز با اجازه او داده می‌شود و از آن سبب که شخص شهادت و نه از آن سبب که شخص شهادت گفته است مؤمن می‌شود. این طور نیست. این وضع باعث عاقبت‌های ناگوار می‌گردد که دینشناسانی که در دلشان اسلام ندارند با دادن فتوا شروع میکنند. دیپلمشان اجازت میدهند. و این طور نیست که مثلا دندان پزشک خطا کرده از شهادتنامه خود محروم شد، ولی در آنجا راننده قاعده های ویران کرد، بنابر این از اجازتنامه محروم کرده شد. سنجش نمیآید. این خیلی عالم دینی را تفتیش کنید که گپی به معنی است، دیپلمش را نمیگیرد. انا مشکلی
ва бо дониши сохтаи худ зиндагии умматро заҳролуд мекунад. Мисолҳо меорам ва онҳоро фатвои аблаҳ меномам. Ин фатвои танҳо як одами оқилро нафрат мекунад. Масалан, вақте китобе ба дасти ман афтод, номи муаллифро намегӯям, ҳарчанд бояд гӯям. Он ба фиқҳи ханафӣ бахшида шудааст ва бо тамоми ҷиддият дар бахши ураза ин муаллиф менависад, ки агар шахс бо мурдагон ё кӯдаке ки ба балоғат нарасидааст алоқаи ҷинсӣ карда бошад, ураза вайрон карда намешавад, ё бо ҳайвонот, ин ураза вайрон намекунад. Ин як мисоли чунин фатвои беақл аст ва дар нашри муътабар ин чӣ гуна имконпазир шуд, фаҳмидан бароям душвор аст, аммо агар фикр кунам, сабабашро танҳо дар он мебинам, ки дар дин имон нест, фаҳмиши дин нест. Ин шахс бо Аллоҳ алоқа надорад, аммо диплом ҳаст, мақомият ҳаст, аудитория ҳаст ва худтанқид комилан нест, ки ба худ нигоҳ кунад, худро аз берун бишнавад ва бигӯяд: худои ман чӣ мегӯям? Астағфируллоҳ. Ана савол ба миён меояд. Ин ба қавли олими дин ба назар мерасад, ки ба Қуръон такя мекунад ва вақте мепурсанд, ки чаро дар фатвояш чунин қиссаҳои аҷибе бароварда мешавад, садо медиҳад. Мегӯяд, ки шариат бояд ба ҳама саволҳо посух дошта бошад. Аммо ман медонам, ки ҳатто Аллоҳ ба ҳама саволҳои Қуръон ҷавоб намедиҳад. Ин шахс худро болотар аз Аллоҳ гузошт. Агар ҷавоби ҳамаи саволҳоро донад чӣ? Ин як лаҳза аст. Агар олим, донишманди динӣ эълон кунад, ки фатҳояш дар пояи Қуръон аст, пас оё мумкин аст, ки дар Қуръон чунин амалҳои зишт аз қабили некрофилӣ, педофилӣ, ваҳшипарастӣ муҷозот шуда бошад? Ва саволи дигар ба миён меояд. Агар ин чизҳо рӯза намешикананд, хуб, вақти рӯза аст. Аммо агар вақти рӯза набошад, оё ин як амали муқаррарӣ аст, ки мусулмонон бояд дошта бошанд? Ба ҳамаи исломофобҳо танҳо он аст, ки ӯ туҳфаи олиҷаноб мекунад, то исломро дар ҳама гуноҳҳои даҳшатнок муттаҳам кунад, бадном кунад. Оё ин тавр кор мекунад? Ва ҳатто саволе ҳам надошт, аммо дар маҷмӯъ шахсе, ки чунин корҳо мекунад, ин гуна корҳои даҳшатнок, нафратовар аст, оё умуман сазовори зиндагӣ дар рӯи замин аст? Бигзор исломро риоя кунад. Ин савол ба миён намеояд. Танҳо олимони дин ҳастанд, ки чунин фатво медиҳанд, уммати мусулмонро мекушанд, исломро мекушанд, имоми мардумро мекушанд. Чунки одами оддӣ ҳарчанд дар вай эътирози ботинӣ садо медиҳад, чӣ гапи бемаънӣ мегӯӣ, аммо садо намедиҳад. Ба ин шахс бовар мекунанд, ӯро олими динӣ медонанд ва он кас шуури ин шахсро бо ин заҳр заҳролуд мекунад. Ки мегӯяд: хуб, ин маънои онро дорад, ки дар ислом ин иҷозат аст, аммо ман ҳам меравам. Ин ҳам метавонад рӯй диҳад. Ин ашхос умматро ба далели оддие, ки ба паймон риоя накарданд, ба ҳадиси пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ки мефармояд: умматҳои пешин ба сабабҳои оддие, ки дар масоили динӣ бодиққат буданд, умматро мекушанд. Спасибо, Айдар Гарифуддинов. Ташаккур ба шумо, Айдар Гарифуддинович. Маълумоте, ки шумо пешниҳод кардед, хайратовар аст. Ин гуна уламои бардурух моҳияти он чизеро, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам овардааст, ба таври куллӣ таҳриф мекунад. Имрӯз мо ҳатто ба хондани Қуръон барои пул даъват мекунед, аммо дар ниҳоят Қуръон дар матни равшан чизи дигаре мегӯяд. ҳар чизе аз ин китоб бар ту ваҳӣ шудааст, тиловат кун. Пас дар он чи бар ту ваҳӣ шудааст, чанг бизан, ки ту ҳайрона ба роҳи рост ҳастӣ. Ва моро манъ карданд, ки худамон Қуръонро омӯзем ва онро бо қироати тафсир иваз кунем. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба ин дунё омад, то раҳнамоии равшанӣ дод, ки мо чӣ гуна амал кунем. Хости худи Аллоҳро расонд ва ба гӯши ҳар як инсон расонидааст, ки маънии зиндагӣ дар ин замин ин аст, ки таврони офариниш доштан, ба худ
парваридани меҳру муҳаббат, меҳрубонӣ, дилсӯзӣ нисбат ба ҳамдигар бародарона зиндагӣ карданд. Мусулмон бояд намуна ва барандаи беҳтарин хислатҳои инсонӣ бошад. Инро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омӯхт ва худи ӯ намудани ибрат буд. Меросии ӯ натавонист ҷоҳилиятро ба вуҷуд оварад. Мо бо меросии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ кор кардем? Мо ба сухани расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гӯш накардем, хиёнат кардем, аз паси қотил рафтем. Ва мо ба чӣ умед дорем? Ба худат рост ҷавоб диҳед, бигзор ҳама ҷавоб диҳад. Ту аз паси Умар рафтӣ. Пас он касе ки духтари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва набираи тавлид нашудаи пайғамбар писари Алиро куштааст. Ва баъд аз ин боз ҳам умеди чиз ҳастӣ? Мо 14 асри пеш аз роҳи рост дур шудем. Аз ин рӯ саги пайғамбар аллакай дар ин ҷо дар ҳавлии мост, аз паси ҳар яки мо меравад. Ин волотарин адолат аст. Ин аст посухи Аллоҳ ба амалии мо. Мо сазовари он будем, зеро мо мутахид нашудем. Пас аз конференсияи 12 декабри соли 2022 мо бо иродҳое дучор шудем, ки мо дар миллионии мусулмонон нофаҳмиҳо мекордем. Бисёриҳо дар шабакаҳои иҷтимоии моро сарзаниш ва таҳқир карданд. Барои чӣ? Барои он ки онҳое, ки моро хафа карданд, розӣ шудан намехостанд, ки онҳо зери таъсири шайтон афтодаанд. Барои он ки мо ҳақиқатро гуфтем. Мо аз худамон чиз илова накардем, чизҳоро ба номи худ гуфтем. Як савол ба шумо: шумо чӣ гуна мусулмон ҳастед, ки аз суханони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хиҷолат мекашед? Ба он чизеро, ки пайғамбар фармудааст, мегӯем ва шумо ба суннатҳо, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам наовардааст, содиқ ҳастем. Ва акнун тасаввур кунем, ки тамоми миқёс ва бузургии он чи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам барои тамоми башарият, барои саодати ҳар як инсон кардааст. Ӯ барои сохтани дунё зебо чиро аз сар гузаронидааст? Барои тамоми инсоният чӣ гуна дурнамаҳо кушода шудааст? Охир пайғамбар барои ҳамаи мо намудани ибрат буд, ки чӣ тавр зиндагӣ кунем. Ва он гоҳ мо чӣ тавр кор кардем, шумо медонед. Мо аз он чи, ки ӯ ба мо васият кардааст, дур рафтаем. Чӣ қадар аблахем, ки на он чиро, ки Аллоҳ ба мо додааст, балки он чиро, ки шайтон ба мо пешниҳод кардааст, интихобот кардем. Мо роҳи бефаъолиятро интихобот кардем, дар ҳоле ки пайғамбари азизамон саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳар рӯз ба хотири Аллоҳ ба нави тамоми мардум амал мекард. Ва аз ин рӯ барои ҳамаи мо даъват аларт як чазост. Ин натиҷаи интихоботи мост, ки мо барои хиёнати худ ба ин омада расидаем. бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯзҳо дар ҷаҳон аломатҳои зиёдеро мебинем, ки ба таври равшан гувоҳӣ медиҳад, ки мо аллакай бо рӯзи қиёмат рӯбарӯ ҳастем. Ин далели раднашаванда аст, ки ҳамаи мо онро нағз мефаҳмем. Ва ҳоло мо ба саволи асосӣ рӯбарӯ мешавем. Мо имрӯз кистем, ки ба ин рӯзи қиёмат вомехӯрем? Чӣ тавр мо ба он охирзамон ворид мешавем? Мо мусулмонон кистем? Мо кистем? Уммати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Биёед дар ин бора ростқавлона сухан бигӯем. Оё мо ҳамон касонем, ки пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо васият кардааст? Оё мо васияти асосии ӯро иҷро кардем? Оё имрӯз бо роҳи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо нишон додааст омадем? Биёед ба ёд орем, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар охирин хутбаи худ, ки ҳангоми бозгашт аз ҳаҷи видо гуфта буд, ба кадом роҳ тамоми умматро ҳидоят кардааст? Он рӯз 70,000 пайравон бо ӯ буданд ва суханони ӯро шуниданд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба ҳама хитоб намуда, хости Аллоҳро баён кард, ки минбаъд тамоми мусулмонон бояд чӣ гуна роҳи дурустро пеш гиранд. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам Ҷабраил 3 бор назди ман омад ва амри Парвардиgoramро баён кард, то дар ин макон истодам ва ба ҳама сафеду сиёҳ хабар диҳам, ки Али ибн Абу Талиб бародари ман, муовин ва иҷрокунандаи корҳои ман, ҷонишини ман бар қавм ва пешвои ман ва имом пас аз ман аст. Ба дурустӣ, илме нест ғайр аз он чӣ ман ба Али омӯхтам ва ӯ имоми ҳақиқ аст. Эй мардум, бидонед, ки Худованд ӯро Али разияллоҳу анҳуро барои шумо сарвар ва пешвое қарор додааст, ки итоати он барои ҳама фарз аст. Хоҳ бодиянишин бошад ва хоҳ сокини шаҳр, хоҳ араб ё ғайри араб,
خواه آزاد و یا غلام، جوان یا پیر، سفید یا سیاه و برای همه یکتاپر است. ای مردم، او علی امام است که از جانب الله پسندیده است و هر کس که به امر او مواقمت کند به سختترین عذاب‌هایی که همیشگی دارد گرفتار می شود. ای مردم، از او دور مباشید. علی او را ترک مکنید ولی و حکم او را رد مکنید، زیرا او کسی است که به حق دستور می دهد و به آن عمل می کند، دروغ را سرکوب می کند و آنها را محکوم می کند. و الله نکند شما به علی حسد برید، آنگاه نیکیتان از بین می رود و پایهایتان می لغزد. آدم تنها برای یک گناه به زمین رانده شد که گرچند که از جانب خدای تعالی برگزیده شده است. پس حال شما چی می شود اگر با خدا دشمنی کنید و در میان شما چنین هایند؟ بدانید با علی تنها بیدلها دشمنی می کنند، با او دوستی می کنند تنها کسانی که الله را دوست می دارند و تنها عادلان به او ایمان خواهند آورد. پیامبر صلی الله علیه و سلم برای تمام امت مسلمان راهنمایی روشن و فهم داد: به علی پیروی کنید و این دو تنها حق بودند، زیرا علی نزدیکترین همنشین پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. با صداقت عمیق به الله و پیامبر و حکمت خلقای مردانگی شهرت داشت. پس از آن هم 70,000 پیروان پیامبر صلی الله علیه و سلم با امام علی باوری ابدی کردند و او را حاکم مؤمنان اعتراف کردند. فکر کنید 70,000 مسلمانان سوگند یاد کردند که خواست الله را به طور قطعی اجرا کنند و از راهبری او بیرون نبرآمده از علی پیروی کنند. عجیب است که در میان آنهایی که به علی بیعت کردند عمر و ابوبکر هم بودند. عمر منافق به حضرت علی گفت: چه خوشبختی برای ای پسر ابو طالب، تو سرپرستی من و همه مردان و زنان مؤمن شده ای. حالا با درد سخت این سخنهای عمر منافق مشرک را تلفظ می کنم، زیرا می فهمم که ما از چقدر دور نرفتیم. پس از چند ماه پس از این خطبه آخرین همگان را به حضرت علی دستور داد که پیامبر صلی الله علیه و سلم از دنیای موقتی ما کنارگیری کرد و به سوی الله، به سوی منزل جاودانه خود رفت. و همین که این حادثه روی داد ما کاملا خوب می‌دانیم که بعداً چی روی داد. عیناً در همان روز هنگامی که علی و دیگر صحابگان حقیقی به نگاهبانی خانواده پیامبر صلی الله علیه و سلم مشغول بودند، عمر مشرک تشبثکار انتقال وارث یاریش به ابوبکر شد و به زودی طبع مردم را زود به خود گرفت و قدرت خود را تصدیق کرد. فکر کنید درباره زشت و پستی عمر دروغگو در نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم با خوشامدگویی از علی پشتیبانی کرده اظهار داشت که او به خواست الله پیروی میکند، در حالی که عمر هم علی و هم خود پیامبر صلی الله علیه و سلم را نفرت داشت. واقعا عمر یهودی تا آن وقت 10 سالها باز نقشه به دست آوردن قدرت را در پی داشت و برابر پیدا شدن فرصت آن را درحال عملی کرد و خود را در سر تمام امت گذاشت. چرا مردم اینقدر به بی‌عدالتی عمر تسلیم شدند؟ دلیل زود به عمل آمدن تبدلات از آن شهادت می‌دهد که همه چیز پیشکی نقض به نقشه گرفته شده. همه آدمان ضروری را عمر که شریکان عمر ترسانده بودند پاره می‌دادند و در آینده باید کشته می‌شدند. در راهی به قدرت رسیدنش عمر را هیچ چیز بازداشت نتوانست و کسی که برای تنفیذ دکتری تولید نشده نبیره پیامبر صلی الله علیه و سلم رفته است و باعث مرگ دختر عزیز پیامبر که بازداشته می‌تواند. عمر هزاران دوستان و اصحاب اصلی پیامبر را کشته، سر بریده، شکنجه داد. در برابر این خود عمر شرم نداشت که خود را پیرو الله و وارث کار پیامبر نامید، اما در حقیقت کار پیامبر را هیچگاه دستگیری نمی‌کرد و ادامه نمی‌داد.
вай кори худро ки хеле пештар оғоз карда буд вақте ки чанд бор нияти куштани паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро дошт идома дод ва ин далелҳо ба тамоми мусулмонон маълум аст. Умар ҳеҷ гоҳ мусулмон набуд, яҳуди мушрик буд ва ҳадафаш ин буд ки қудрати номаҳдуди худро исбот кунад. Коре ки Умар идома дод кори шайтон аст. Умар шайтон дар симои инсонӣ аст, ки бо фиребу найранг тамоми умматро аз паси худ бурдааст. Вдумайтесь. андеша кунед ки 1400 сол пеш тамоми уммат бузурги мусулмонон ба ҷои пайравии ба Алии ҷасур, ки бо хостаи худи Худованд таъин шудааст, ба шайтони Умар, дастурхоҳ ва бидъатҳои ӯ пайравӣ карданд. Ва ҳоло мо мефаҳмем, ки мо имрӯз дар соли 2023 ба куҷо расидаем. Мо ба баландтарин нуқтаи зуҳуроти шайтон дар ҷомеа, дар одамон, дар ҷаҳон расидем. Дар ҷаҳони мусулмонии мо ҷангу хун, ҷудоӣ, муборизаи қудрат, нобаробарӣ, саркӯб кардани озодии мардум ва риёкорӣ мебинем. Ин ҳама меваҳои дурӯғе аст, ки Умар кошта буд ва гузаштагони мо бо суханҳои ширин, пулу таҳдиди ӯ дода шуда ӯро дастгирӣ мекарданд. Имрӯз бисёре аз мусулмонон мегӯянд, ки дар роҳи рост ҳастанд, ки аз Умар пайравӣ мекунанд, зеро аҷдодони онҳо дар тӯли асрҳо ҳамин таври роҳ мерафтанд. Аммо Қуръон мефармояд, чун ба онҳо гӯянд, ба он чӣ Аллоҳ нозил кардааст пайравӣ кунед, онҳо ҷавоб медиҳанд, не, мо аз он чӣ падарони худро ёфтаем, пайравӣ хоҳем кард. Ва агар падаронашон чизе нафаҳмиданд ва ба роҳи рост пайравӣ намекарданд, Если не сейчас, агар ҳозир не, пас кай вақти он расидааст, ки мо уммати мусулмонон икрор шавем, ки мо ба роҳи тахрибшудаи Умар рафтаем, на роҳи мустақими паямбар. Агар ҳозир не, пас кай мо далерона ба худ икрор шавем, ки на дар роҳи ишқ ба Аллоҳ, не, балки дар роҳи душманӣ ба Аллоҳ рафтем ва амри ӯ дар пайравии аз Алиро вайрон кардем. Агар ҳозир не, пас кай мо росткалабурона гуфта метавонем, ки исломе, ки имрӯз дар ҷаҳон вуҷуд дорад, ин ҳамон исломи поку ягона нест, ки паямбари маҳбубамон бо хустии худи Аллоҳ ба дунё овардааст. Ин исломи тахрибшуда ва тақсимшудаи Умари мунофиқ аст. Пас аз рафтани паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ислом дар хо тақсим шуд. Муҳаммадиён содиқ ба паямбар ва умариён касоне буданд, ки аз Умари мушрик пайравӣ мекарданд. Пайравони Умар ба нобуд кардани пайравони ҳақиқии паямбар шурӯъ карданд. Онҳо зуд исломро аз ҳам ҷудо карданд ва ба таъқиб шурх карданд. Бубинед, ки Умари яҳудӣ чӣ гуна моро тақсим кард. Фақат ташнагии қудрати як нафар, Умар, ва тарсончак ва макории дигарон ва ҷаҳон хароб мешавад. Умар барои хиёнат ба паямбар ва Аллоҳ ба касоне, ки аз пайи ӯ буданд, музд дод. Шумо мепурсед, ки он 70,000 пайравоне, ки бо паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам қасам ва ишқ ба Аллоҳ карданд, куҷоанд? Ҳатто ҷасади паямбар барои хунук шудан фурсат наёфт, зеро бахше аз пайравон дар ҳол ба васвасаи ҳайдаҳои шайтони Умар афтода аз пай ӯ рафтанд. Ва дигарон аз он тавоное, ки Умар аз ҳисоби дигар хиёнаткорон ба даст оварда буд, тарсида аз тарсоначаки ба ӯ дар баробари асҳоби ҳақиқӣ ва бар зидди хонадони паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам пайравӣ карданд. Касоне, ки алайҳи паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бархостанд ба Умар ҳамчун яҳудо ба 30 тангаи нуқра фурӯхта шудаанд. Ва имрӯз яҳудокист барои мову шумо чӣ азизтар аст? Мо он чизро, ки барои мо азиз интихоб кардем, ва ин ҳақ аст. Ва мо баъд мо мехоҳем суханро ба нависанда ва пажӯҳишгари Марокко азиз чеҳраи муҳтарам бидиҳем, ки ин мавзӯъро муфассалтар ошкор мекунад.
ин сухан дар бораи мафҳумии уммат ва мохияти он аст. Ин мафҳумии мохияти созандаи дин ва ҳамчунин даъвати пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам аст, ки ибодат хизмат ба мардум аст. маънии ибодат чист? манзурам ин аст, ки парастиш ҳоло аз рӯи он чӣ дар пеши назари мо ҳаст, дигар нест. Ибодат як ҷанбаи иҷтимоӣ ва як нави ҷудоӣ шудааст. пас намози суннатӣ ба ақидаи шиитҳо дуруст нест, танҳо барои он ки суннитҳо бовар надоранд ки Алӣ ҷонишини он аст. намози шиит низ ба ақидаи суннитҳо нодуруст аст ва намози суфиҳо ба ақидаи суннитҳо нодуруст аст. ҳамин тариқ мафҳуми ибодат дар ин ҷо мисли бозии футбол аст. ҳар кадоме аз мо ба финал баромад, рухониёнанд, ки ба ину он баҳо медиҳанд. ибодат он чизест, ки робитаи Аллоҳ ва инсонро ташкил медиҳад ва ин робита бояд дар муносибатҳои байни мардум ва дар амалҳои онҳо зоҳир шавад. акнун чунон ки ба шумо гуфтам, бармегардам ба масъалаи масҷидҳо ва масҷидҳои дирор. чанде пеш дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, аз ман хоҳиш карданд, ки дар ободонии масҷид сахм гузорам ва аз онҳо пурсидам, онҳо чӣ гуна дигаргуниҳо хоҳанд буд. онҳо гуфтанд, ки мехоҳанд зинапояи толории намозгузориро, ки ба калисои занона мебарад, ба ҷойи дигар интиқол диҳанд. ман аз онҳо пурсидам, зинапояи кӯҳна чӣ шудааст? гуфтанд, ки дар ин зинапоя гоҳҳо занҳо бо мардон роҳ мегузаранд, яъне якдигарро мебинанд. гуфтам, ин зану он мард, ки дар як масҷид намоз мехонанд, дар бозор, ҳангоми ба мактаб рафтан, дар кӯчаву дар мағоза роҳ мегузаранд. пас ин чист? чӣ моро водор мекунад, ки онҳоро дар ҷое ҷудо кунем, ки онҳо боварӣ доранд, ки онҳо аз ҳар як ҳайвон даст кашида ва роҳан назди Аллоҳ меоянд? онҳо гуфтанд, ки ин ғайриқобили қабул аст. чӣ хел? маълум мешавад, ки ибодат вобаста ба ҷойи ибодат аст. мо ба чизҳое сармоягузорӣ мекунем, ки бо одамон манфиат надоранд. ин масҷидро, ки ман дар бораи он ҳарф мезанам, хоҳед ёфт боқимонда ва бисёре аз масҷидҳои дигарии мусулмонӣ аз ҷиҳати ҳашамат ва таҷҳизот аз мактаби қудоқонии мусулмонон ва ҳатто фарзандони аҳлии калисон ҳамон масҷид хеле болотаранд. мебинед, ки масҷид тобистону зимистон кондитсионер аст, колинҳои боҳашамат, чарохҳои боҳашамат ва ғайро пайдо мекунед, дар ҳоле ки пас аз 200-300 метр ба мактаб мебинед, ки кондитсионер нест ва фарзандони мо бояд дар гармию сармо дар он ҷо 8 соат нишинанд. ва касе, ки дар масҷид намоз мехонад, гумон мешавад, ки мусофир ба сӯи Аллоҳ омадааст, 5 дақиқа дар саодат ва сукут нишастааст. дар назар дорам, ки ибодат дар бунёди ҷомеа нақши манфӣ дорад ва ибодат бояд дар бунёди ҷомеа нақши мусбат дошта бошад. яъне ибодат дар ҷомеаҳои мо нақши манфӣ дорад, боз дар сарфи умра ва ҳаҷ ва ғайра ва дар иди қурбон ҳам нест. моҳи рамазон ба моҳи истиъмолии 100% табдил ёфтааст ва сарватмандон аз сарвати худ бештар лаззат бурдаанд ва камбағалон бештар аз фақри худ огоҳанд. дар назар дорам, ки дар ин ҷо ибодат дигар нақши ба ҳам наздик кардани қишрҳои ҷомеаро надорад, балки баръакс, тақсимот ҳатто дар масҷид, ҳатто дар ҳаҷ низ шудааст. муносибати сарватмандон аз муомилаи камбағалон ҷудо шудааст ва инчунин сангпартоӣ барои сарватмандон алоҳида ва барои камбағалон алоҳида ва ба ҳамин тариқ назди арафот барои сарватмандон хаймаҳои махсус ва барои мардум хаймаҳо месозад. нақлиёти боӣ ва нақлиёти камбағал дорад. манзурам ин аст, ки дар ибодат тамоми қишрҳои ҷомеа, камбағалу доро якҷо бо ҳам ҷамъ шаванд, муттаҳид шаванд, зеро аз худои якто омӯзиш мехоҳанд. ин маънои онро дорад, ки ибодат дигар он нақши созанда надорад, он нақши манфиро ба уҳда гирифтааст. мо инро ба ҳама умумӣ намедиҳем. ман фикр мекунам, ки таълимоти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам равшаниро надидааст. мувофиқи ҳадафи шаръӣ, ки барои татбиқи он дар рӯи замин пешбинӣ шудааст, чизе ки шахс ё мусулмонон бояд риоя кунанд. дар тӯли садсолаҳо ислом ба амалҳои маросимӣ
ё ҳаракатҳои механикӣ табдил ёфт, ки моҳияти онро ташкил медиҳанд. моҳияти ислом аз рух ва мақсадҳои он дур шудааст. ман дар ин ҷо ҷамъбаст намекунам, аммо вазъияти ҳозира чунин аст. мегзарам ба саволи охирин, ки сураи Қуръон дар бораи мунофиқон аст. ин бухронии уммат аст. бухронии уммат дар ворид шудани мунофиқон ба он аст ва ҳар ҷое, ки ворид шуданд, аз номи он сухан мегӯянд ва қонун мебароранд. ман дар назар дорам риёкорӣ чист. риёкорӣ гуфтан чизест, ки шумо бовар намекунед. инҳо мунофиқон дар поёнтарин макони дузах ҳастанд. ҳатто худованди мутаол дар китоби худ дар бораи онҳо огоҳ додааст. онҳоро барои мусулмонон аз кофирон хатарноктар медонад. зеро кофир метавонад ба ошкоро эълон кунад, ки кофир аст, ва мунофиқ ба шумо мусулмонон аст ва ғайра эълон мекунад, дар ҳоле ки ба ҳар чизе ки ӯ мегӯяд бовар намекунад ва баръакси он чизеро ки ӯ мегӯяд мекунад. дар Қуръон дар ин бора бисёр сухан меравад ва дар бораи мунофиқон оятҳои зиёдӣ омадааст ва худовандии мутаол моро аз пайравии он аз онҳо манъ карда ва онҳоро барои уммат хатарноктар аз худи кофирон донист. мунофиқро дар куҷо вохӯрдан мумкин аст? мунофиқро метавонанд дар сафи пеши намози бомдод дид, ки меъёри парҳезгорӣ ва парҳезгории мусулмонон шудааст. мунофиқро метавон дар сафи пеши масҷидҳо пайдо кард, зеро ӯ ба шумо симои лозимаро медиҳад. мунофиқ метавонад шиит бошад, мумкин яҳудӣ бошад. агар лозим бошад мусулмон мешавад ва агар манфиаташ тақозо кунад либоси исломии ба бар мекунад. дар назар дорам риёкорон он ҷамъиятии истеъмолии нафратангез мебошанд, ки дар байни мо зиндагӣ мекунад ва мо аз он халос шуда наметавонем. И мы не можем от него избавиться. Спасибо, уважаемый Азиз. تشکر عزیزی محترم. واقعا بحران اومد در هر یکی ما آغاز میشه. سبب این است که ما پیروی پیامبر صلی الله علیه و سلم نه، بلکه پیروی شیطان را اختیار کردیم. از روی تعلیمات شیطان ما دنیا را به ثروتمند و کمبغل، مرد و زن، مؤمن و بی ایمان تقسیم میکنیم. ما خود را از دیگران بالاتر میگذاریم و به منفعت خودخواهانه و طمع جویانه خود عمل میکنیم. امروز هم خود را مسلمان و پیروی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگیم، اما در عمل ما مثل عمر خوشامدگو و خدا بیخبر کسی جز پیروان شیطان نیستیم هستیم. مثل عمر در موضع آخرین پیامبر وانمود میکنیم که وعده بلند و سوگند الله را میخوانیم، اما در اصل همه در وجود برای قدرت، حکمرانی، فایده تلاش میکنیم. هیچ کس در اصل خواست الله را اجرا نمی کند. ما چه خیل هستیم؟ این جهان همین خیل است. و اگر ما به پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروی می کردیم، پس جامعه و جهان ما دیگر می شد. اما ما مسلمانان خلاف خواست الله می رویم. ماهیت تاریخی تمام اسلامی معاصر همین است و من و شما این را خوب می دانیم. از این رو به سوال ما کیستیم مسلمانان با تأسف اظهار می نماییم که ما محمدی نیستیم، ما عمروییم و ما کسانی هستیم که وفات این انتخاب را به دست می آوریم. Как видно, братья и сестры, از افتش برادران و خواهران، ما از پی پیامبر صلی الله علیه و سلم نرفتیم. ما خائن و منافق هستیم و از این رو پیامبر صلی الله علیه و سلم در روز قیامت برای ما شفاعت نمی کند و ما در بهشت نمی شویم. در قرآن گفته شده است به سبب دروغگویی برایشان عذاب دردآور آماده کرده شده است. دروغگو بودنمان را اقرار کردن علم آور است، اما اقرار شدن که چگونه جهان عجیبی برای خودمان و نسل‌های آیندهمان را از دست دادیم باز هم علم آورتر است، به سبب آنکه عمر مشرک و دروغگو پیروی کردیم. آخر اگر ما راه حلال را انتخاب می‌کردیم، از علی پیروی می‌کردیم برای خصلتی که انتخاب می‌دادیم، به حقیقتی که
به خواست الله از جانب پیامبر صلی الله علیه و سلم آورده است و خود علی با دقت نگاه می داشت. ما امروز در پیشمان جهانی تماما دیگر را می دیدیم. ما جمعیتی سازنده را با چشم خود می دیدیم. جهانی که مردم به هم دیگر برادرند نه دشمن. در آنجا اسلام در تمام جهان متحد است. در آنجا آدمان با مهربانی و غمخواری زندگی می‌کنند. در واقع حتی وقتی سخن از چیزهای عادی دنیوی در روابط بین آدمان میرفت، پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه به غمخواری و مهربانی نسبت به همدیگر تاکید میکرد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: عمل نیک را ترک مکنید و برای دیدار برادران با چهره شادمانی آن را خود نشمارید. و نیز پیامبر صلی الله علیه و سلم مسلمانان را دعوت کرده است که به همسایه‌هاشان غمخواری کنند. گفت: اگر شوربا میپزی باز آب انداخته به همسایه‌ات غمخواری کن. فکر کنید، پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که شوربای بیشتر پزید تا که به همسایتان غذا دهید. حتی در یک کار عادی هر روز پیامبر صلی الله علیه و سلم دعوت می نمود که درباره آنهایی که در نزدیکی هستند فراموش نکنید و به آنها نگاه و بین نمایید. این دعوت پیامبر صلی الله علیه و سلم را امروز برای ما مسلمانان معاصر که به همسایه‌شان برای گرفتن کودکان مظلومان را از خرابی‌های ترکیه و سوریه غمخواری نکردیم تا چه اندازه دردناک صدا می‌دهد. کمک با غذا و آب نگفته. مسلمانان باید چگونه زندگی کنند؟ موافق فرموده های پیامبر صلی الله علیه و سلم همین طوری که اولین پیروان او اکثران فتن زندگی میکردند. متاسفانه امروز کم مسلمانان میدانند که در عالم اسلام چنین برادران ناتکرار اسکر چون فتوه وجود داشت. فتوه یعنی ایدئال عدالت، فضیلت قهرمانی و خدمت صداقت به الله است. تجسم همه این صفات‌ها پیامبر صلی الله علیه و سلم است. امام علی ابن ابی طالب میزبان پرده شجاع، ایمان خالصانه حضرت علی، فداکاری و صداقت او به پیامبر برای همه نمونه عبرت بود. در محور رمز شرافت روحانی فتوه 4 فضیلت حضرت علی است. بخشیدن وقتی که امکان جزا داده وجود دارد، نگاه داشتن حلیمی و نرمی در غضب، به دشمن خود نیکی کردن، به جای خود به دیگران کمک کردن را افضلتر دانستن، حتی اگر شما خودتون محتاج باشید. جوانان مسلمانان سعی می‌کردند که همان خصلت‌های شجاع داشته باشند. آنها قسم دادند که پاکسور، فداکار و به خدای یکتا باشند. به مردم نیازمند کمک کرده اسکرهای برادری فتوه در سخاوتمندی، خاکساری و پرهیزکاری نمونه عبرت نشان دادند. آنها همیشه در جامعه فعالترین موقع زندگی را اشغال نموده یک قسم درآمد خود را به کمبغلان، یتیمان، بیکسان و مسافران می‌دادند. آنها به آدمان برای از خود کردن هنرهای گوناگون که به آنها لازم بود بی‌غرضانه یاری می‌رساندند و به پیشرفت جمعیت همه جانبه حصه می‌گذاشتند. و نه تنها سازمان را بلکه خدمت به الله یگانه را افاده می‌کرد. مردم در پیش نظر خود نمونه زنده مسلمان حقیقی، شریف، جسور، عدالت پرور و سخاوتمند را دیده خودشان اسلام را قبول می‌کردند. آخر فتوت اصلا یک اشرافی است که از جهت ارثی در هر یک فرد خاص است. و اگر ما وصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم را به جا می آوردیم و از علی پیروی می کردیم، کیها دنیای را در پایه بهترین خصلت‌های انسانی بر محبت به الله بنیاد می‌کردیم. ما همچون امت یگانه پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم زندگی می‌کردیم. اسلام حقیقی در تمام جهان که حیات انسان ارزش عالی است، در آن جایی که مردم به همدیگر یاری و غمخواری می‌کنند همکارانی می‌کرد. اما به جای این دنیای زیبا امروز یک جهان عذاب و دروغ گرفتیم. هر چیزی را که پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما داده است نابود کردیم. ما به جای علی پیروی کسی را ادامه دادیم که دختر محبوب و نبیری نوزاده پیامبر را کشت. چشمانمان را پوشیدیم و حتی آنهایی را که این کار را کرده سفید کرده گفتیم که چنین ضرور بود.
آیا ما قاتل و تعقیبگر خاندان پیامبر صلی الله علیه و سلم را سفید میکنیم؟ پس ضرور است. پس آن آزمایش‌های جهنم که برای ما آماده شده است نیست. پس ضرور است به فرزندان ما، عائله های ما، نسل های آینده ما نیز باید همین تر باشد. همه این مدت ما به جای عشق به الله و صداقت به پیامبر صلی الله علیه و سلم به صفت خیانتکار و حمایه‌گر عمر برآمد کردیم. این مثل دفاع و از شیطان در نزد الله است. در این مدت ما در کنار شیطان بودیم و گفته های شیطان را اجرا کردیم، ولی آنچه را که پیامبر صلی الله علیه و سلم وصیت کرده است اجرا نکردیم. اما ما کسانی هستیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم به آنها امید میبند. او به خردمندی ما، آمادگی ما برای شکستن زنجیر دروغ و با تمام قوه به سوی حقیقت الله تلاش کردن امید داشت. اما آیا ما به الله محبت کافی داریم؟ آیا از غرور و ترسانچک بالاتر خواهد بود، یا ترسانچگی باز بالا خواهد رفت، یا باز ترسی از عمر پیروز می شود؟ ما نیز مثل گذشتگان خود وانمود میکنیم که چیزی نشده است و نسبت به آنهایی که حال و راست میگن نفرت میکنیم، یا در نهایت آیا ما قوت مییابیم و نهایت حقیقت را به خود اقرار میکنیم، مسئولیت را به دوش میگیریم و همه چیز را تغییر میدیم؟ برای ما این سوال باز میماند. آخر ما از آن چی که پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما تعلیم داده است خیلی دور رفتیم. Сегодня даже хадж мы совершаем не так, как завещал нам наш любимый пророк, саллаллаху алейхи вассалям, а как лжец иудей Умар велел. Хадж стал бизнесом, за который мы платим большие деньги, собирая их по несколько лет. И мы их собираем для того, чтобы в Мекке засвидетельствовать Аллаху, что мы идем не за ним, а за шайтаном. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, совершил таваф по часовой стрелке. Именно так, как этот обряд совершался издревле. Но сегодня мусульмане идут вокруг Каабы против часовой стрелки. И при этом многие высказывают свои личные предположения, что это якобы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, поменял направление тавафа, якобы для того, чтобы не походить на язычников. Но если бы решение об изменении направления тавафа принял пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, то скрупулезно отобранное мусульманское предание непременно сохранило бы этот факт из жизни пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Ведь люди, живя рядом с пророком, записывали буквально все, что он делал. В том числе записывали, что и как он ел, какой рукой умывался, как одевался. То есть буквально все, даже бытовые нюансы из жизни пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Как вы думаете, если бы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, привнес изменения в одно из самых значимых действий в жизни каждого мусульманина, неужели люди бы это не сохранили в письменных источниках в то время, когда записывалось даже то, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, чистил зубы? Кому было выгодно изменить направление тавафа и внушить всем, что это якобы пророк, саллаллаху алейхи вассалям, повел всю умму против часовой стрелки? Это было выгодно многобожнику Умару. На прошлой конференции «Кто для нас пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям?» мы уже частично озвучили те факты, которые свидетельствуют, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ходил вокруг Каабы именно по часовой стрелке. Это подтверждается в фундаментальном труде востоковеда-арабиста Олега Большакова «История халифата», в котором говорится, что обряд поклонения Каабе заключался в семикратном обходе по часовой стрелке.
Это также подтверждено ученым Юрием Борисовичем Вахтиным и писательницей Пановой Верой Федоровной в книге «Жизнь Мухаммада», в которой описывается ритуал таваф времен детства пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Процитирую. После этого начиналась церемония семикратного обхождения вокруг Каабы, имитировавшая, как думают некоторые исследователи, движение 7 известных в то время планет Солнечной системы. По какой-то причине, однако, Каабу обходили против движения планет. Всем известно, что планеты движутся против часовой стрелки, а Каабу обходили против движения планет, то есть по часовой стрелке. В своем труде Карен Армстронг, британский религиовед, философ и публицист, пишет: самым известным ритуалом хаджа был таваф, 7 обходов Каабы по часовой стрелке. Стилизованное воспроизведение кругового торгового пути вокруг Аравии. Научно подтверждено, что таваф совершался по часовой стрелке. Именно издревле, о чем также подтверждает преподаватель Института ближневосточных и исламских исследований Даремского университета Колин Тернер. В своем труде «Ислам. Основы» он говорит, арабские кочевники совершали обход Каабы, двигаясь по часовой стрелке, чтобы подражать движению Солнца. Нет нужды говорить, что когда хадж был исламизирован, умра тоже преобразилась. Верующим было предписано обходить вокруг Каабы против часовой стрелки. А кто предписал мусульманам ходить против часовой стрелки? Ведь это был не пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк совершил таваф так же, как и все предки до него. Это подтверждает канадский педагог, историк и ученый Рэймонд Вендell Бичи. В своем труде он пишет: Мухаммад совершил таваф или обход вокруг Каабы 7 раз по часовой стрелке. Именно совершение тавафа в таком виде по часовой стрелке было предписано людям самим Аллахом. В Коране сказано: мы указали Ибрахиму, Аврааму, на место дома Каабы. Ничего не приобщай ко мне, сотоварищей, и очищай мой дом, Каабу, для тех, кто совершает обход, выстаивает намазы, кланяется и падает ниц. Возвести людям о хадже. Пусть они засвидетельствуют то, что приносит им пользу, и поминают имя Аллаха. Затем пусть они завершат свои обряды, исполнят свои обеты и обойдут вокруг древнего дома Каабы. Аллах еще со времен Авраама предписал обходить людям вокруг Каабы по часовой стрелке. Именно поэтому издревле все люди совершали таваф в таком виде, и так его совершил и пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Ведь для пророка, саллаллаху алейхи вассалям, слова Аллаха – это закон. Но для Умара слова Аллаха – это пустой звук. Во времена своего правления Умар изменил направление тавафа и повел всю умму
против Аллаха, против пророка, саллаху алейхи вассалям. И все мусульмане пошли за лжецом и лицемером Умаром против часовой стрелки, вокруг Каабы. Пошли против пророка, саллаху алейхи вассалям. Уважаемые братья и сестры, ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. Если мусульманин идет против пророка, саллаху алейхи вассалям, и воли Аллаха в одном из важнейших для мусульманина дел, то как это отразится на чаше его весов в судный день? Как вы думаете, ему простятся грехи за это? Или же он обретет гораздо больший грех, чем все грехи, которые сделал до этого? Представляем вам сюжет, который сняли наши братья и сестры. бародар, онҳо ниҳоят барои ман ба рухсат имзо карданд. Бале, ман 3 сол боз набудам. Куҷо меравӣ? Ба кӯҳо ё ба баҳр? Не, ба ман кӯҳу баҳр лозим нест. ман мехоҳам зиндагии ояндаамро ғамхорӣ кунам. Машоллоҳ, машоллоҳ, ман аз шумо хеле шодам. ҳама чиз хеле хуб анҷом ёфт. ман ниҳоят метавонам ҳаҷро адо кунам. ман тамоми умр дар ин бора орзу мекардам. ин чизест ки ба Аллоҳ боз ҳам наздиктар шавам. алҳамдулиллоҳ, дар роҳи рост ҳастӣ бародар. ман медонам ки ту муддати тӯлонӣ ба ин омадӣ. ман солҳои зиёд ин пулро ҷамъ кардам. ҳоло $7000 дорам, ки барои сафар ба ман басанда аст. бале, ин як фурсати хуб аст. шояд дигар мисли он набошад. бале, шумо дуруст мегӯяд. шояд дигар имкон надошта бошам. фарзандон калон шуданд. соли оянда ба донишкада мераванд. ва он гоҳ бештар. шумо медонед, кӯдакони калонсон, хароҷоти калонсон. хуб бародар, касе омад. баъд занг мезанам. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. аз дидани ту шодам бародар. дароед. хуб, ба ман бигӯй. чӣ гӯям? имсол мебоист тифлакамонро ба мактаб мефиристодем. вале дар вақти муоинаи тиббӣ натиҷаи санҷиш хеле бад баромад. дар аввал ман фикр мекардам, ки ин чизи ҷиддӣ нест. аммо вақте ки ман ҳангоми муоинаи дуюм ба ӯ ташхиси лейкемияи шадид маълум шуд, ин барои мо зарбаи калон буд. худоё, вай ҳанӯз хурд аст. ва духтурон чӣ мегӯянд? оё вайро табобат кардан мумкин аст? мо чанд моҳ боз ба беморхонаҳо рафта истодаем. беморӣ хеле зуд инкишоф меёбад. ҷарроҳии таълимӣ лозим аст, аммо онҳо дар ин ҷо ин корро намекунанд. дар Кореяи Ҷанубӣ як клиника ҳаст. онҳо розӣ шуданд, ки ҷарроҳӣ кунанд. он $100,000 арзиш дорад. мо то охири ҳафта вақт дорем. астағфируллоҳ, чӣ тавр онҳо ин нархҳоро фикр мекунанд? хайр, одами оддӣ ин пулро аз куҷо мегирад? ҳама чизро фурӯхтем. хона, мошин, чизе намонд. аз ҳар касе ки тавонистам қарз гирифтам. ҳанӯз ба қадри кифоя намерасад ва вақти хеле кам мондааст. ман медонам, ки ту сарватманд нестӣ, аммо намедонам ба кӣ муроҷиат кунам. боз чӣ қадар намерасад? $7,000. ҳатто намедонам чӣ бигӯям бародар.
мехоҳам ба ту кӯмак кунам. Ман ягон чӣ фикр мекунам. Аллоҳ ба мо кӯмак мекунад. ман кӯмак пурсидам. Ин ғайривоқеист. Квота бораи ҳама кофӣ нест. Маро рад кардан умед нест. 4 сол боз интизорем, ин механизм кор намекунад. Ҳеҷ кас ба ман кӯмак накард. Модарам мумкин бимирад. Менависум, мегирям. Воқеан ба кӯмак ниёз дорам. Омнибус бояд тасдиқи 3 комиссияро гирад. Чанд сол интизор аст. мебахшед бародар, ҳама пул дар тиҷорат аст. мебахшед, ман кӯмак карда наметавонам. ҳаёти инсон чӣ қадар арзиш дорад? савдои узвҳо. Дар ҷомеаи муосир шумо метавонед ҳам шахс ва ҳам ягон узвҳои ӯро фурӯшед ва харед. Масалан, дар бозори сиёҳ ҳар як соат як гурда фурӯхта мешавад. кӯдакони зиндаро ҳамчун конструктор ба қисмҳо ҷудо мекунад, то ки аз рӯи узвҳо то 1 миллион евро ба даст орад. ғуломӣ. гуруснагӣ одамонро маҷбур мекунад, ки худ ва фарзандони худро ба як тин фурӯшанд. писару духтаронро барои кайф, сафо ва фароғат харида мегиранд. тибқи омор, бештари дарсади издивоҷҳои барҳамал дар кишварҳои арабӣ аст. дар асл ин педофилия қонунӣ шудааст. ғуломӣ ба ҳеҷ куҷо нарафтааст. дар ҷаҳони имрӯза 50 миллион ғулом ҳастанд ва ин танҳо нуги ях аст. қочоқи инсон, истисмори шаҳвонӣ, ғуломӣ ва беихтиёр гирифтани узвҳо, ҳама ин воқеияти ҷамъияти мост. аммо ин ҳамаш нест. ҷанг фоидаовартарин тиҷорат дар ҳаёти одамон аст. дар 55,000 соли охир ҷангҳо 3 миллиарду 640 миллион нафарро куштанд. ин тақрибан нисфи аҳолии ҷаҳони имрӯза аст. дар зери пардаи ҷангҳо тамоми даҳшатҳои ҷаҳонӣ ҳозира ба амал меояд. мусулмонон ин дар кишварҳои мо низ рӯй дода истодааст. астағфируллоҳ. даҳшат. оё пул ба бути мо табдил ёфтаанд? дар замони ҷоҳилӣ мардум сангро мепаристанд, аммо ҳоло пул ҳама чиз аст, аммо умри одам як тин намеарзад. мо аз замони ҷоҳилият ҳам бадтар зиндагӣ мекунем. худоё моро ёрӣ кун, имомонро мустаҳкам кун. оё чунин ҷомеаро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо васият кардааст? не, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо дигар хел таълим додааст. ӯ мегуфт, ки ба қадри ҳаёти як нафари дигар расед, некӣ кунед.
дастгирӣ кунед, ба ҳамдигар кӯмак кунед, дар сулҳу бародарӣ зинда кунед ва аз ҳам ҷудо нашавед. Албатта, Аллоҳ меҳрубон аст ва дар ҳама чиз некиро дӯст медорад. ва агар касе муъминеро қасдан бикушад, ҷазои ӯ ҷаҳаннам аст ва дар он ҷо то абад мемонад. Некӣ он нест, ки рӯи худ ба ҷониби мушриқу мағриб кунед, балки некукор касест, ки моли худро ба он ки дӯсташ дорад, ба хишовандону ятимон ва дармондагону мусофирон ва гадоёну дармандагон бубахшад ва намоз бигзораду закот бидиҳад. ва пайғамбари азизамоз алайҳи вассалам дар бораи квотаи ҳаҷи имрӯза чӣ мегӯяд? Барои кадоме аз мо пӯшида нест, ки низоми квотаи ҳаҷ аксар вақт фасод ва схемаҳои хокистари дар соҳаи ҳаҷ аст. Аксар вақт чунин мешавад, ки ҳоҷиён фирефта мемонанд. Воқеан имрӯз ҳаҷ элита шудааст. Чунон ки аз баъзе муфтиҳо мешунем, ҳаҷ барои камбағалон нест. Оё ин ислом аст? Оё ин суннати пайғамбар аст? Аз вазифаи муқаддаси ҳар як мусулмон тиҷорате сохтем, ки ҳамто надорад. Чӣ тавр мо ҳаҷ мекунем? Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам тавофро ба ақраба қисоат мекард. Аммо самти убур аз Каъба, чунон ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам мекард, дар замони халиф Умар ибни Хаттаб дигар шуд. Вай аввалин шуда, вақте ки ба он ҷо расид, гуфт: мо ба ақраба қисоат намеравем, яҳудиён мегарданд. Мо бо он роҳе ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам мерафтанд, роҳ намеравем. Ӯ хато мекард. Бародарон ва хоҳарони азиз, як фикр кунед, худи пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи вассалам чӣ гуна хато мекунад? Ивазкунии ҷиддӣ ва ваҳшатнок ба вуҷуд омад ва мо ба ҷои пайғамбар ба шайтон пайравӣ кардем. Беимонҳо мегӯянд, он фарқияте ҳаст аз Каъба аз кадом тараф гузаштан. Оё воқеан ин қадар муҳим аст, ки ба кадом тараф тавоф кардам? Пас ба ман бигӯед, ки чӣ қадар яқин аст. Мо пайрави пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳастем ё бар зидди ӯ? Не, ман мусулмони ҳақиқӣ ҳастам. Ман зидди пайғамбар намеравам. Аҳмад, аз давлат барномаҳо мекуфтанд, аз наздикон пурсидам, вале бефоида. Раҳмат Салим. Ташаккур барои дастгирӣ, ташаккур барои фаҳмиш. Ин чӣ аст? Дар он ҷо расу 7000, ин пулест, ки барои ҳаҷ ҷамъ кардам. 7000. Ман бармегардонам. Ҳатман бармегардонам. Ман пул меёбам. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Лозим нест, ки чизеро баргардондам. Хостам ҳаҷ кунам, аммо шукри Аллоҳ фаҳмидам, ки ҳаҷи ман кӯмак ба шумост. Худоё шукр, ки ба ман
ваҳӣ фиристодӣ. Ту қувват ва такягӯҳи ман ҳастӣ. Ташаккур барои кушодани чашмонам. Алҳамдулиллаҳ, ман мусалмони ҳақиқӣ ҳастам. Ман Аллоҳ ва пайғамбарро салейҳи алайҳи ва саломро дӯст медорам ва танҳо аз паси ӯ меравам. Агар мо ба қалби худ пайравии пайғамбар салейҳи алайҳи ва саламро ихтиёр кунем, пайравӣ аз ӯ кунем, ин ҳаҷи ҳақиқӣ аст, ки моро ба хонаи Худо наздик мекунад. Вақте ки мо дар интихоби худ ба дигарон кӯмак мекунем, дар ваҳдати мардум саҳм мегузорем, мо ба хонаи Худо наздиктар мешавем. Охир танҳо интихоби мо, ки дар ин ё он ҳолат дар ҳар рӯзи мо чӣ гуна амал кунем, тасдиқи он аст, ки мо аз пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам пайравӣ мекунем ё бар зидди ӯ. Имрӯз мо мусулмонон пул медиҳем барои ҳаҷро чаппа гардем. Ҳаҷ мухолифи дастури пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам аст. Мо пул медиҳем, ки ба расули Худо мухолифат кунем. Ба фикри шумо, ин гуна шахсе, ки зидди худи пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам меравад, чӣ мешавад? Аммо Аллоҳ таоло фармудааст: касоне, ки ба оёти Парвардигор кофир шудаанд ва ба ҳузури ӯ ҳозир шаванд, амалҳояшон ботил аст ва дар рӯзи қиёмат ҳеҷ вазнеро бар онҳо намегузорем. Ин аст ҷазои онҳо ҷаҳаннам ба сабаби кофир шудан ва масхара кардани оёти пайғамбарамон. Мо ки худро пайрави пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам менонем, бар зидди ӯ меравем. Агар пайғамбар роҳи ҷаннатро нишон дод, пас ба самти муқобил рафта, ҳатто барои мо тарозу гузошта намешавад. Дар ҳол ба ҷаҳаннам меравем. Зеро мо мисли шайтон, яке аз муҳимтарин ахлоқи муқарраркардаи худи пайғамбари Худо салейҳи алайҳи ва салом вайрон мекунем. Новобаста аз он ки шайтон ва шариконаш чӣ гуна амалро чӣ гуна сафед мекунанд, ин ҳақиқатест, ки худи пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам зикр ва огоҳ карда буданд. Ин хости Аллоҳ аст, ки ҳатто ҳамаи уламое, ки Қуръонро ба тариқи хости худ тафсир мекунад, ҳаққи муқобилият кардан надорад. Бар зидди расули Худо салейҳи алайҳи ва салам рафтан ба гуноҳи сахт монанд аст, аммо ҳар кас худаш интихоб мекунад. Чӣ гуна амал кунад? Он шахсоне, ки ҳаҷи чаппа кардан зидди пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам рафтанд ва ҳоло маро мешунаванд, дар дарун ҳақиқатро эҳсос мекунанд. Аммо шуури онҳо, шайтони онҳо ҳоло ба хашм омада маро бадбинӣ мекунанд. Аммо акнун он чӣ, ки пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам фармудааст, садо медиҳад ва бадбинӣ нисбат ба ман, бадбинӣ нисбат ба пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам барои ҳақ фиристодани Аллоҳ аст. Шумо хашмгинед, зеро шайтон дар шумо девона аст. Дар бораи он фикр кунед. Он чӣ, ки мо ҳоло карда истодаем, кори мо аз кирдори одамони замони ҷоҳилия ҳам бадтар аст. Тамоми уммат зид ба пайғамбар салейҳи алайҳи ва салам мебарояд, ки ҳаҷи чапро анҷом медиҳад.
ба ту муроҷиат мекунам, бародари исломӣ, хоҳ фирифта шуда бошӣ ё дидаю дониста карда бошӣ, Аллоҳ меҳрубон аст ва ҳаққи хато карданро медиҳад. Аммо шумо акнун аз ман нафрат доред. Ту ҳаҷ кардаӣ, ки медонистӣ ва дар дил эҳсос кардӣ, ки ин хости Худост, ки тавассути пайғамбар салейҳи алайҳи вассалам нозил шудааст. Аммо пайғамбар салейҳи алайҳи вассалам фармудааст, ки аз пайи ман равед, вале омад ба шайтон пайравӣ карданд ва ин калимаро вайрон карданд. Ҳозир бародар ва дар даруни ту кина аст ва ин нишона аст, ки аломати шайтон дар ту. Як фикр кун. Ту шайтони худро ба дилат ба ҷои пайғамбари азизамон салейҳи алайҳи вассалам ва Аллоҳ мегузорӣ. Барои ҳамин хашмгин ҳастӣ ва барои ин узр нест. Зеро ин нафрат танҳо шайтон дорад. Дар дарун, дар вуҷуди худ эҳсос мекунед, ки ин дуруст аст. Ва ҳар касе, ки ҳоло хашмгин аст, бояд дарк кунед, ки дар шумо ба ҷои ишқ, нафратро шайтон пайдо мекунад. Аммо бузургии Худо ва раҳмати ӯ дар он аст, ки мо имкон медиҳем, ки чӣ пайравӣ кунем. Барои бадбинӣ ё муҳаббат ба Худо? Ба шайтон пайравӣ кунед ё аз пайи пайғамбар салейҳи алайҳи вассалам пайравӣ равем? Ҳар кас барои худ интихоб мекунад. Мусульмане, по воле Аллаха мусулмонон, бо хости Аллоҳ мо барои тамоми дунё ҷавобгар будем, на танҳо ба худамон. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба мо рисолати охиратро вогузор карда, ки ин дунёро аз торикии нодонӣ ва ғайриинсонӣ наҷот диҳем ва исломро дар тамоми ҷаҳон ҷой диҳем, вале мо коре накардем. Мо мисли тамоми ҷаҳон нестем. Мо худ ба тамоми наслҳои ояндаи худ хиёнат кардем. Вагар шубҳа дошта бошед, боз Сирияро ба ёд оред. Биёед ба чашмони якдигар niгарем ва ҳақиқатро гӯем. Вақте ки Туркия ва Сирия ба фоҷиаи мудҳиш заминларзаи марговар рӯбарӯ шуданд, ҷаҳон мусулмонон куҷо буданд? Уммати мусулмонон вақте ки ҷони 100 000 инсон, ҷони мусулмонон дар хатар буд. Вақте ки ин фалокати мудҳиш рӯй дод ва ҳоло ҳам бисёриҳо мегӯянд, ёрӣ расонида наметавонистем, зеро мо пулу имконият надорем. Бале, хоҳиш нест пеш аз ҳама. Куҷо буданд онҳое, ки имконият ва пул доранд, ки кӯмак кунанд? Охир ба кадом роҳ рафтани ислом ба онҳо вобаста аст? Мо беамалии худро сафед мекунем ва ба бародаронамон ёрӣ намерасонем. Ваҳдате, ки миёнаи мусулмонон буд, аз ҷониби мо вайрон мешавад. Мо аз он сулҳе, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ба мо додааст, аз даст додем. Ислам имрӯз куҷост? Ислам нест. Тамоми ҷаҳон дид, ки ислом дигар нест ва фоҷиа дар Туркия ва Сурия ба ин масъала нуқта гузошт. Ин фоҷиа ба тамоми ҷаҳон нишон дод, ки мо кистем. Чеҳраи аслии мо чӣ гуна аст? Агар мо уммати паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам мебудем, на уммати Умар, ҳама аввал дар он ҷо, дар Туркия ва Сурия, ҳамаи ин харобиҳоро ба дасти урён ба тартиб меовардем ва бародарону хоҳарони худро наҷот медодем. Охир инҳо ҳаёти инсонанд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳатто душманонашро наҷот медод. Ӯ ҳаётро қадр мекард. Оё мо ҳаёти инсонро қадр мекунем? Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам мардумро дӯст медошт.
آیا ما دوست می‌داریم؟ واقعه‌های ترکیه و سوریه نشان داد که نه. ما برادرمان را پرتافته در خانه راحت می‌شینیم در حالی که برادرانمان زیر خرابی‌ها خون می‌ریزند. آنهایی که بعد زلزله زنده مانده نه تنها در خیمه‌ها زندگی می‌کنند بلکه هنوز از سرما گرسنگی می‌کشند و ما در این وقت رقص و شادی می‌کردیم. آیا ما می‌توانیم آنها را قبول کنیم؟ می‌توانستیم غذا دهیم و گرم کنیم. می‌توانستیم، ولی ما هیچ چیز نکردیم. ما در نزد الله در سیمای پیامبر صلی الله علیه و سلم نشان دادیم و اثبات کردیم که برادرمان را به رحم تقدیر واگذار کردیم که ما مسلمان نیستیم. فاجعه در ترکیه و سوریه یک نمونه جدایی مسلمانان است. مثال آن است که وقتی که دبد الارض به تمام قوه خشمگین می شود برای همه و در همه جا چقدر دشوار خواهد بود. برای همه ما وزن می شود زیرا ما تنها خودمان را فکر می‌کنیم. زیرا ما نسل کسانی هستیم که به پیامبر صلی الله علیه و سلم خیانت کردیم. چطوری که ما با آنهایی که به کمک نیاز داشتند غیر انسانی رفتار کردیم آنها نیز به ما رفتار خواهد کرد. بله دبد الارض هنوز به ما نآمده است اما فردا می آید و تنها ما برای پیشگیری کردن آمدن آن کار نمی کنیم. اکثریت ما حتی نمی داند که ما را چه انتظار است. امروز ما مسلمانان در اسلام سخنهای زیبا را درباره اخلاق موعظه می کنیم ولی مثل پیشتر پس فردا می کنیم. در پس پرده سخنان زیبا ما خودمان کییم؟ بیایید امتحان گذرانیم و فهمیم که ما همه کیستیم. وقتی در ترکیه سوریه فاجعه رخ داد ما هیچ کار نکردیم، کمک نکردیم، برادران و خواهران خود را نجات ندادیم. پس ما از عمر چه فرق داریم؟ هیچ چیز. در سخن الله را هم تو ثنا میگوییم اما در عمل با همدیگر جنگ میکنیم. ما عمریان باقی مانده ایم. آخر پیامبر صلی الله علیه و سلم بزرگترین از مردم بود. هیچگاه منافق نبود و دروغ نمیگفت و عمر شیطان است، خوشامدگوی مشرک است. شیطان با دستان ما 100 ساله ها همه چیزی را که پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم به ما داده است میکشید و تا حال هم میکشد. اما پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم علم را از جانب الله آورده است و آنها را احتیاطکارانه در دل هر یک مسلمان گذاشت چون تخم گلهای زیبا. اما ما همه گلهایی را که او برای ما نشانده بود میشکستیم. ما یکدیگر را به خاطر افتخار و قدرت نابود کردیم. برادران و خواهران مسلمانان امروز برای تمام دنیا ما مسئولیم. آخر تنها به پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم که مهر تمام پیامبران است علم را به ما آورد. در نزد ما مسئولیت نصرانی ها بود زیرا پیامبر عیسی علیه السلام با خواست الله به نزدشان آمده بودند و ما پس از تحریف تعلیمات عیسی الله مجبور شد که آخرین پیامبر صلی الله علیه و سلم را فرستد و دیگر پیامبران نبودند و نیستند نخواهند بود. از این رو ما آخرین هستیم. بله تبریک میکنیم، ما آخرینیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم به آخرین ها امید داشت اما ما تیاریم. بیایید صمیمانه جواب دهیم. با نگاه به جهان تقسیم شده اسلامی امروزه به بی‌عملی بی‌رحمانه و در فلاکت‌های ترکیه و سوریه صورت گرفت. آیا ما آماده هستیم؟ راست گپ ما تیار نیستیم. بله ما تیار نیستیم و ما آماده نیستیم زیرا ما مسلمان نیستیم. ما عمروییم. ما عمرگی ها هستیم زیرا ما به جای متحد کردیم تمام جهان و یکدیگر نفرت داریم. ما عمریانیم. برای آن که مثل عمر سخن یهودی را گوش میکنیم زیرا این برای ما وایدناک است. برای ما سودمند است که خیانت به پیامبر کنیم و شکر الله که سگ اشد پیامبر به همسایه آمد نه به ما. ما عمروییم نه محمدی. پس الله کی دیر شده است که به الله اکبر فریاد زدیم و الله را بخوانیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم از ما امید داشت و ما او را ناامید کردیم.
اگر شبهه داشته باشید گوش کنید. در حالی که برادران مسلمانان عذاب میکشند، ما برای آن که به ما 30 تنگه نقره داده میشد با هم مبارزه میبریم و ما به مقابل همان مسلمانان مبارزه میبریم. و در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم پیروان حقیقی او حتی اجازت نمیداد که به آنهایی که در جانب عمر بودند شمشیر بردارند، زیرا آنها هم مسلمان بودند. اما ما مسلمانان نیستیم بلکه عمری هستیم. از این رو ما قوه کافی داریم که سری کودکان مسلمان را از تن جدا کنیم، لیکن به کمک مسلمان ترکیه و سوریه امکان نداریم. ما دروغگوی و حیوانیم. ما به جای دوستی به پیروان حقیقی پیامبر صلی الله علیه و سلم و به خدای یکتا بودن، راه کبر و طمع، نفس قدرت را انتخاب کردیم. از این رو ما سزاوار آن هستیم با آن چیزی میریم. وقتی کتاب گناه‌های ما نزدیک می شود، برای ما چی باقی مانده است؟ به جای آن که به خانه پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده، به خانه خدا راستقولانه با افتخار با چشمان پیامبر نگاه کنیم. تنها چیزی باقی مانده است که به چشمان بدالعر ترسیده و بدبینانه نگاه کنیم، پیش از آن که او ما را برای همه اعمال ما، برای همه پوسیده و خیانت ما نابود سازد. اما آیا ما جرأت کافی داریم که به چشمان بدالعر نگاه کنیم؟ همان طوری که حالا ما مسلمانان معاصر به چشمان قربانیان نگاه. Что дал пророк, мир ему и благословение Аллаха. Спросите, за что нам это? Почему именно мы? За предательство. Мы пожнем все, что творили наши предки, которые истребили магометян, настоящих последователей пророка. И после этого остались только умаровцы. И вместо того, чтобы сейчас спасти себя... ба ҷое ки он холу худамон ва тамоми оилаамонро наҷот диҳем, мо дар паҳлӯи хоин боқӣ мемонем. Он чӣ ки имрӯз бо мо рӯй медиҳад чизи нав нест. ҳоло мо бо ҳамон интихоби рӯбарӯ ҳастем ки аҷдодони мо рӯбарӯ буданд. Ин аст тамоми мохият ва умқи ислом. ҳамон гуна ки бобоҳои бузургворамон ҳангоми дар гузашти паёмбар маҳбубамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар назди интихоб қарор гирифта буданд. мо низ хол интихоб мекунем пайравӣ аз паёмбар ё умари яҳудӣ мушрикӣ ки тамоми хонадони паёмбар Муҳаммадро таъқиб мекард, пайравӣ кунем ва қариб ҳамаи пайравонашро нест нобуд карда. Бисёре аз моро асир ва пора дод. Мо дар тарафи ки ҳастем? Мисли бобони бузурги мо хомӯш мекунем ва вонамуд мекунем ки зарур буд тарсончак бошем. Ҳама инро ҳоло ҳис мекунад ва ҳар кас садҳо сол боз ҳис кардааст. Бисёриҳо фикр мекунанд ки мо рост мегӯем, аммо дар онҳо шайтон ва ғулуми печида аст. Пас оё мо метавонем тағйироти куллӣ дошта бошем? Мо бовар намекунем ки мо мусулмонон тавони вафодор буданро дорем. Шояд воҳидҳо дуруст бошанд, аммо воҳидҳо воҳид ҳастанд, уммат нестанд ва барои вафо кардани паёмони паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам тамоми уммат лозим аст. Воҳидҳо аҳамият надоранд. Танҳо тамоми уммат ки муттаҳид аст метавонад сарнавишти башариятро ҳал кунад. Барои бозӣ кардан хеле дер шудааст, аммо мо шубҳа дорем ки мо метавонем тағйир диҳед. Охир мо дар тамоми ин муддат тағйир наёфтааст. Ҳақиқатро дониста дар ин бора хомӯш кунед. Аз ин рӯ ҳоло ҳадди акал дар ниҳоят мо бояд пеш аз он ки даъваталар бо назди мо биёяд ҳақиқатро гӯем. Мо имрӯз ошкору сухан мероем. Мо медонем ки касе ба кӯмаки мо намеояд, зеро ҳамамон аз ҳам ҷудоем. Пайғамбар хост ки моро муттаҳид созад ва худованд хости худро барои ин баён кард. Аммо мо на пайғамбар ва на Аллоҳро гӯш кардаем, бале гапи мушрику хоин гӯш кардем, зеро мехостем тавонон ва сарватманд бошем. Зиёда аз 1000 сол аст ки мо ба пайғамбар хиёнат кардем ва ҳоло мо танҳо як савол дорем. Оё мо метавонем дар рӯзҳои охир ҳама чизро ислоҳ кунем? Оё мо метавонем муттаҳид шавем ва либоси яҳудиро партоем ва риши яҳудиро тарошем, ҷиҳраи худро мисли паёмбар хуш кунем ва ростқавна ба паёмбар муроҷиат кунем, аз ӯ омӯзиш бихоҳем ва бигӯем ки мо як ҳастем? Оё мо метавонем худамон ва тамоми гузаштагонро ки ба паёмбар хиёнат карданд, бо худо душманӣ карданд ва ба яҳудӣ пайравӣ карданд ва ба хости ӯ пайравӣ карданд, на ба хости худо? Оё мо метавонем аз пайи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар атрофи Каъба дуруст равем? Оё мо метавонем ба худои яҳудӣ монанд набошем ва ба Аллоҳи ҳақиқӣ муроҷиат кунем? Оё мо метавонем пайрав худи паёмбар шавем ва дар ҳақиқат хости Аллоҳро иҷро кунем?
оё мо метавонем имрӯз интихоби дуруст кунем? оё мо бо қадри кафӣ ҳастем? Барои он имконият мавҷуд аст, фақат мо бовар намекунем ки аз он истифода кунем, зеро мо умаровиёнем, мусулмон нестем. Мо хуни онҳоеро дорем, ки ба пайғамбар хиёнат кардаанд, ки аз пайи қотилаш рафтаанд, шайтони риҷдор. Барои мо имрӯз ифтихори мо болотар аз Аллоҳ аст, пеш аз ҳама. Дар рӯзҳои охир мо чӣ кор хоҳем кард? Чун хайвонҳо, оё мо ширро аз кӯдакон мегирем то зинда монем, ё зери парчами пайғамбар ба номи Аллоҳ ва метавонем коре кунем? Ва ин ба мо вобаста аст аз ҳама. Мо ба он шубҳа дорем, ки мо муваффақ мешавем. Вале пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо бовар кард ва то ҳол боварӣ дорад. Пророк, мир ему и благословение Аллаха показал, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам нишон дод, ки дунё чӣ гуна бошад. Дунё, ки дар он ҳама одамон ҳамчун як оила зиндагӣ мекунад, дар ғамхорӣ ва эҳтиром нисбат ба ҳамдигар, ки дар он як кас ба дигар бародар аст. Вазифаи мо ин буд, ки он чиро, ки пайғамбар ба ҳамаи мо расонидааст, ҳифз кунем ва афзун кунем. Баръакс, он чиро, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба фазли худи Аллоҳ бар мо гузоштааст, нобуд кардем. Хароб карда ба ҷоҳилияе баргаштанд, назар ба он, ки пеш аз омадани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам будаанд. Мо аз пайи Умар рафтем, ки ба васвасаи тухфаҳоро ба пулҳои додааш афтодем. Аз пайи ӯ рафтем, баъзе ба сабаби нафси худ ва баъзе ба сабаби тарсу ҳарос. Нигариста ба он, ки ӯ бо муҳаммадиён, пайравони ҳақиқии пайғамбар чӣ гуна муносибат мекард, ниёгони мо тарсидаанд ва аз пайи Умар рафтаанд ва интихоби онҳо то ҳол дар ихтиёри мост. мо онҳоро ба худамонро ба идомаи гуфтани содиқ ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам сафед кардем. оё мо бори ин саволҳоро ба миён гузаштаем? Не, нагузаштем. охир барои ин сарро буриданд. ҳамон гуна ки Умар сари пайравони ҳақиқии пайғамбарро аз танаш ҷудо кард. ва барои сукут ва беамалии мо, хуни мусулмонони асил низ бар мост. аҷдодони мо бештар аз мухолифат бо Умар ва дифоъ аз исломи ҳақиқӣ метарсиданд. онҳо хиёнати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам шуданд ва пайравии Умар шуданд. онҳо мисли Умар риж гузоштанд ва мисли ӯ рофтан карданд ва дар натиҷа мо дунёро, ки пайғамбар ба мо гузошта буд, наҷот надодем. ин дунё хароб шуд. аммо пайғамбар он замон барои мо ҷамъиятии созандаро бунёд карда буд ва танҳо мегуфт, ки аз он пуштибонӣ кунед. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба хостии Аллоҳ тавонист як ҷомеаеро ба вуҷуд оварад, ки дар он аҳли дин, миллат ва ҷаҳонбинии тамоман гуногун, муттаҳид ва тинч зиндагӣ мекарданд. ӯ ҷомеае ба вуҷуд овард, ки дар он ҳаёти ҳар як инсон қадр ва ҳифз карда мешуд ва ин ҷамъиятии созанда аст. имрӯз шояд кас гумон кунад, ки чунин ҷамъиятӣ имконнопазир аст. аммо на мо мусулмонон, зеро дар мо намунаи пайғамбари маҳбубии худ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳастем. бунёди ин ҷамъиятии муттаҳид ҳуҷҷате буд, ки боиси ташаккули уммат қонуни асосии Мадина гардид. ин ҳуҷҷат дар таърихи тамаддуни мо пешомади равшантарини муттаҳидии одамон гардид. мағз ба шарофати ҳамин ҳуҷҷат буд, ки дар он солҳои дур шахсан пайғамбари азизамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои ҳамзистии осоиштаи тамоми мардум замина гузошт. мо мусулмонон танҳо бояд онро дар тамоми ҷаҳон паҳн кунем. аллакай дар он солҳои дур пайғамбари азизамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо хостии Аллоҳ барои тамоми ҷаҳон бунёди ҷамъиятии созандаро гузоштанд. Дорогие братья и сестры, надо понимать, что до прихода пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, бародари хохархони азиз, бояд фаҳмид, ки то омадани пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар калонарии Мадина қабилаҳои тамому гуногун, ки бо ҳамдигар душманӣ доштанд, зиндагӣ мекарданд.
ин қабилаҳо дин, урфу одат ва асосҳои гуногун доштанд. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳоле ки дар Мадина буд, амалеро анҷом дод, ки дар он замонҳо бесобиқа буд, ки дар таърих монанд надошт. Он аз он иборат буд, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам миёни ҷамоаҳои Мадина паймонеро имзо карданд, ки онро қонуни асосии Мадина меномиданд. имзои ин ҳуҷҷат боиси он гардид, ки модели нави сохтори иҷтимоию сиёсӣ ва иҷтимоию иқтисодии ҷомеа ба ҷамоат ошкор гардид, ки онро Пайғамбар уммат номид. ин барои он замон воқеан як воқеаи давронӣ буд, ки халқҳои дорои ақидаҳои гуногуни динӣ, қонунҳои гуногун ва урфу одатҳои муқарраршударо дар як уммати ягона муттаҳид мекард. Аммо имрӯз вақте ки мо калимаи уммат мегӯем, мо танҳо ҷомеаи мусулмонии ҷаҳонро дар назар дорем. Аммо дар он замон Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам воҷаи умматро барои ишора бо ҷамоатҳои мусулмон ва ғайри мусулмонон, ки ҳамчун як қавм дар як аҳком дар як шаҳр давлатии Мадина зиндагӣ мекарданд, истифода бурд. Мадинаро Мадина ан-Набӣ ҳам мегуфтанд, ки маънояш шаҳри Пайғамбар ва Ал-Мадин Ал-Мунаввара шаҳри нур буд. Дар натиҷаи фаъолияти хиратмандонаи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳалли осоиштаи баҳсҳои байни ҷамоатҳо амалӣ гардид, ки онҳо ҳамчун як халқ зиндагӣ мекарданд. Сарқонун ба ҷамоатҳои Мадина ҳифз ва амниятро кафолат дода, ба онҳо имкон дод, ки урфу одат ва расму оинҳои динӣ худро нигоҳ доранд. ҳар амали хушунат миёни сокинони Мадина ғайри қобили қабул дониста мешуд ва ба ин тартиб саркӯб карда мешуд. Сарқонун бо души шаҳрвандони Мадина, хоҳ мусулмон ва хоҳ ғайри мусулмон, масъулияти муштараки ободонии шаҳрро барои ободии тамоми ҷомеа гузоштанд. Таъминоти моддӣ низ баробар ва одилона тақсим карда шуд. Сарқонун масъулияти тамоми сокинони Мадинаро барои дифои муштаракии шаҳр барои таъмини оромии шаҳрвандон худ баён кардааст ва инчунин барои муқовимати дастҷамоана ва ба ҳама гуна амалҳои зӯроварӣ. Дар 16-уми моддати Сарқонун омадааст: диндорон бояд ба ҳар кас, ки исьён барорад, бо зур чизе ба даст оварда намешавад, угдадориҳояшро вайрон мекунад ё дар байни диндорон парешонӣ андохта намешавад, бояд муқовимати дастҷамона нишон диҳад. Чунин муқовимати дастҷамона бар зидди ҳамлагар бояд сурат гирад, ҳатто агар ӯ писари яке аз онҳо бошад. Пайғамбар дар бораи ҳар як аъзои уммат ғамхорӣ мекард. Таълимоти ӯ муносибати инсонро бо падару модар, хишовандон, ҳамсояҳо ва бо тамоми одамон ба низом меовардад. Пайғамбар одамонро дар рухияи ёрии ҳамдигарӣ ва беғаразӣ тарбия кардааст. Ба шарофати ӯ ҳамаи одамон дар дохили уммат сарфи назар аз аслу мақоми иҷтимоӣ ҳуқуқҳои баробар гирифтаанд. Бо қабули қонуни асосии Мадина муносибатҳои худи мусулмонон низ тағйир ёфтааст. Акнун он муносибате буд, ки ба эътиқод асос ёфтааст, болотар аз пайвандҳои хунӣ меистод, ки дар ҷомеаи қабилравии он замон бисёр маъно дошт. Дар моддаи 17-уми қонуни асосии Мадина омадааст: муъмин наметавонад барои интиқом муъмини дигареро ба ҷои кофир бикушад ва кофирро бар зидди муъмин ёрӣ надиҳад. Дар моддаи 59 гуфта мешавад: ҳеҷ ҳизб ҳақ надорад, ки сарқонун вайрон кунад. Ҳар як шахси гунаҳкор барои кирдори худ мустақилона ҷавобгар аст. Пайғамбар бо ин тасмими инқилобӣ чунин падидае, ки моҷарои хунин барин аст, аз байн бурд. Дар Мадина аз ҷониби Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам муқаддаси сулҳу амният эълон шудааст. Дар давлати Мадина ягон амалии зулм, беадолати раво набуд. ҳамин тарз Пайғамбар бо хостии Худованди мутаол пояи ҷамъияти ягонаи тамоми башарият, бунёди ҷамъиятии созандаро гузошт. Худи Аллоҳ дар Қуръон дар ояти 92 сураи 21 мефармояд, ки ӯ ҳама мардумро чун як ҷомеаи ҷаҳони як халқ офаридааст. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои ҳамаи мо чунин пояи ҷомеа гузоштааст, ки дар он қудрати як кас бар ҳама набуд, балки масъулияти ҳар як шахс барои тамоми ҷомеа вуҷуд дошт. ва он чизе, ки аз он камтар нест, масъулияти тамоми ҷомеа барои ҳар як шахс аст. Аз ин рӯ дар уммати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам машварат,
қабули қарорҳои дастарҷумона авлавият ва муҳим буд. Вақте ки тамоми ҷаҳон бо амри ҳоким зиндагӣ мекарданд ва ҳатто калимаи оддии ӯ барои мардум қонун буд, пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам чунин мафҳумҳоеро ба мисли ҳуқуқи машваратӣ, маҷлисҳои муқобила, қабули қарорҳое ворид кардааст, ки то он вақт гӯшношунида буданд. Ин ва бисёр асбобҳои дигари ворид кардаи пайғамбар имкони худидорокунии ҷомеаро таъмин кардааст. Пайғамбари азизамон саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ғамхории ҳар яки мо бо қонуни асосии Мадина ҳамчун намунаи як уммати муттаҳид бо як ҷамъиятии созандаро гузоштааст. Сарқонуни Мадина қадами аввалин дар роҳи муттаҳидшавии тамоми башарият буд. Кафили вафодории мазмуни ин сарқонун худи Аллоҳ буд, ки васияташро пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба ҷо овардааст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам хиратмандтарин аз мардум медонист ва дарк мекард, ки ҷомеае, ки дар рӯҳияи бародарӣ, эҳтиромӣ, ҳамдигар ва муҳаббат ва ҳамдигарӣ зиндагӣ мекунад, аз ҳеҷ офат ва фалокат наметарсад. Ҳикмати ислом, ки аз ҷониби пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо расонида шудааст, барои ҳеҷ як қавм ё миллат ҷамъоварӣ ва ирсол нашудааст. Ислом сарвати бузурги маънавии тамоми инсоният аст. Он танҳо барои як кишвар ё ягон давраи вақт пешбинӣ нашудааст. Он барои тамоми замин ва тамоми замонҳо пешбинӣ шудааст. Пайғамбар Муҳаммад 14-уми аср пеш ба мо намунаи муттаҳидшавии одамонро нишон дод, ки бояд дар тамоми ҷаҳон бошад. Инро имрӯз ҷамъиятии созанда меноманд. Ин ислом дар тамоми ҷаҳон аст. Ва ҳамаи онҳое, ки ҷамъиятии созанда исломро дар тамоми ҷаҳон месозанд, ба Аллоҳ хидмат мекунанд ва иродаи ӯро иҷро мекунанд, ки тавассути пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба тамоми мардум расонида шудаанд. Ва ин аст, ки моҳияти суол, ки решаҳои чунин формати ҷомеа аз куҷо сарчашма мегиранд. Ва акнун, бародарои ва хӯҳрони азиз, иҷозат диҳем ба суханро ба Игор Михайлович Данилович муҳтарам диҳам. ва боз решаҳои ҷамъияти созанда аз куҷо шарташма мегирад? Ман инро оддӣ мегӯям, рафиқон, аз олами рӯҳонӣ. Ва дар асл агар шумо бубинед, ки волонтёрон одамон ҷамъияти созандаро бунёд мекунанд, ин кори муқаддас аст ё не? Албатта муқаддас. Ин пеш аз ҳама роҳи рӯҳонӣ аст. Чаро? Ман як мисоли оддӣ меорам. Исои Масеҳ дар бораи чӣ гап мезад? Ва ӯ чӣ таълим дод? Ҳазрати Муҳаммад беҳтарин мардум дар бораи чӣ сухан мегуфт? Ва чиро таълим медод? Сарқонуни худи пайғамбар чист? Магар ин ҷамъияти созанда нест? Яъне он чизе, ки онҳо мехостанд, мо ҳоло мекунем. Чӣ тавр ҳама метавонанд бо ҳам муошират кунанд? Чунин ба назар мерасад, ки онҳо як чизи умумӣ доранд. Маҳз дар ин бора тамоми нуқтаи кори ҷамъияти созанда ба он вобаста аст, ки қувваи шайтон бар инсон кам мешавад. Шайтон чӣ гуна одамро фиреб медиҳад? Пеш аз ҳама набудани озодӣ, ташнагии рафтнопазарӣ, қудрат, бартарӣ бар касе ва албатта сарвати моддӣ ва инчунин саломатӣ. Ин ҳам далели хеле қавӣ, тарси марг аст. Инчунин ва зуд ба одамон часпида як навъ камбудӣ мебинад, зеро амалан одаме нест, ки аз бадани худ қаноатманд бошанд. Шуъур одамро ҳамеша ба ягон чорчӯбае монанди аспи гиребондор мебурд ва баъд онро ба даст мегирад. Фаҳмидед? Ҳама чиз хеле оддӣ аст. Вақте ки одам аз чизҳои моддӣ бештар озод зиндагӣ мекунад, вақте мефаҳмад, ки вай аз ҷиҳати иҷтимоӣ муҳофизат карда мешавад, аз ҷиҳати моддӣ ҳифз мешавад, барои бештар фикр кардан вақт пайдо мешавад ва дар ин ҷо қудрати шайтон каме коҳиш меёбад. Ва он гоҳ барои одамон осонтар аст масалан дар бораи Худо ва ояндаи худ фикр кунанд. Илова бар ин чунин имконият вуҷуд дорад. Ин кори муқаддас аст. Ва боз вақте ки дар ҷаҳон адолат бештар аст, вақте ки дар асл дар ҷаҳон озодӣ ва муҳаббат бештар аст, охир ин беҳтар аз хашм, низоъ, ҷанг аст.
бале ин оддӣ аст. Все просто. Но есть ли сегодня во всем мире ислам? аммо оё имрӯз дар тамоми ҷаҳон ислом вуҷуд дорад? Мо равшан мебинем, ки ин тавр нест. Куҷост он ҷомеаи равшану зебое, ки таҳкурсии онро паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо гузоштааст? Мо як ишораи онро намебинем. Ба ҷои ин мо ҷомеаи таъмакорӣ, дурӯғгӯӣ, ҳасад, қудрат, манфиатҳои худ, ҷангҳо ва ихтилофҳои беохирро мебинем. Ана ин аст он коре, ки мо бо бунёде, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам бар мо гузоштааст, кардем. Мо сохтмони онро на танҳо давом надодем, балки ин таҳкурсиро вайрон кардем, поймол кардем, вайрон кардем. Мо ба худ фурсат нагузоштем, ки дунёеро, ки паёмбари маҳбуби мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар орзуи он буд, бунёд кунем. Зеро мо пайрави ӯ набудем, балки он шахсе, ки исломро таҳриф мекард, қотили духтар ва наберааш умари шайтон будем. Бо тарсу ваҳми шаҳват ба қудрат ба имрӯзе расидем, ки ба сабаби аблаҳию таъмакорӣ дунёи зебоеро, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо гузоштааст, надорем. Фақат тавба аст, ки мо паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаламро ноумед кардем, хиёнат кардем. Подписанием Мединской конституции наш пророк Мухаммад саллаллоҳу алайҳи вассалям закрепил принцип. паямбар бо имзои қонуни асосии Мадина асосҳои амният, озодӣ ва баробариро барои тамоми аъзои уммат муқаррар кард. Ҳамин тавр ӯ шароит муҳайё кард, ки дар он ҳар кас барои осудахолона зиндагӣ кардан, меҳнат кардан, ба воя расонидани фарзандон, маълумот гирифтан ва ҳарҷониба инкишоф ёфтан имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шуд. Ин нуқтаи ибтидоии пешрафтии ҷомеа аст. Охир тараққиёт ва некоахволии ҷамъият дар тараққиёт ва беҳбудии ҳар як аъзои он аст. Паямбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам орзуи оинда аҷоиби тамоми башарият дошт ва аз ин рӯ ба рушди маориф ва илм дар уммат таваҷҷӯҳӣ хоса медод. Ӯ мегуфт: ҳар касе, ки қадам ба роҳи илм гузорад, Аллоҳи таоло ба роҳи биҳишт рафтанро осон мекунад. Барои инсон аҳамиятии пайваста афзудани илмро таъкид намуда, Паямбари Аллоҳ гуфт: талаби илм вазифаи ҳар як мусулмон ҳаст. Дониши, ки аз ҷониби бузургтарин инсонҳо Паямбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба одамон дода шудааст, бар рушди ҳамаҷонибаи инсон мусоидат кардааст. Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам медонистанд, ки дар ҳар як инсон нерӯи бузургии созанда вуҷуд дорад, ки онро инкишоф додан ва манфиати тамоми мардум ба хотири Аллоҳ равона кардан муҳим аст. Аз ин рӯ Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам барои муносибати дуруст дар ҷомеа ба маориф ва илм замина гузоштааст ва барои наслҳои баъдӣ намудани ибратии он буд, ки донишро то чӣ андоза бояд қадр кард, ба олимони асил бо эҳтиром муносибат кард ва барои ҳамагон барои фаъолияти таълимӣ ва илми шароит фароҳам овард. Ин шарти зарурии барпо намудани ҷаҳонии зебо ва манфиати тамоми одамон мебошад. Ба рушди илм бе дарки дурусти дониши ҳақиқӣ ғайриимкон аст. Ин аст он чизе, ки уламои аслии исломи гузаштагонро фарқ мекарданд, ки моҳияти таълимоти Паямбари азизамон саллаллоҳу алайҳи васалам ба ёд овардаанд. Аз ин рӯ мо бо камоли хушнудии меҳмони гиромӣ, номзади илмҳои фалсафа, исломшинос, омӯзгор, муаррих, муаллифи китоб Айдар Хайрутдиновро истиқбол мекунем. Мавзӯи аҳамияти дарёфтии илми ҳақиқӣ дар исломро ошкор мекунад. дар бораи накши дониш дар ислом сухан ронем. Мо албатта метавонем ва бояд Қуръонро ба асос гирем.
дар он шакле ки дониш дар он пешниҳод карда мешавад. Барои ташаккул додани фаҳмиши дақиқии мушкилот кифоя аст. Аммо дар бораи дониш ҳадисҳои зиёде ҳам ҳаст, ки дар фазои ақлии исломӣ ба назар мерасанд, вале ба наве суст дарк мешавад. Масалан, ҳадисе ки талаби илм карзи ҳар як зани мусулмон ва мусулмон аст. ё ин ки ҳадис аст: барои илм ҳатто ба Чин рафт. ё ҳадисе ки чунин садо медиҳад: як соате ки дар ҷустуҷӯи илм сарф мешавад, аз як соли ибодат болотар аст. Гузашта аз ин мушаххас нест, ки чӣ гуна ибодат, яъне ҳама чиз дар ин ҷо шомил шудааст: намоз, рӯза ва ҳама чизи дигар. Ҳадис: аз лаҳзаи таваллуд то қабр илм талаб кун. Гузашта аз ин дар ягон ҳадис нагуфтаанд, ки имон лозим аст, тақозои диндорӣ нагуфтаанд. Мехоҳам таваҷҷӯҳро ба он ҷалб намоям, ки дар ҳар ҳадис калимаи илм, яъне дониш ба арабӣ вуҷуд дорад. Ва агар бо ин андешаҳо назди олимони динӣ биёӣ, мегӯянд: бале, ин дар бораи дониши динӣ аст. Не, ин танҳо дар бораи дониши динӣ нест. Дар ин ҷо сухан дар бораи дониши ҷаҳонӣ меравад, ки шумо дар он зиндагӣ мекунед, ки инсоният дар он аст. Масалан, барои ҷустуҷӯи дониш ҳатто ба Чин равед. Дар ҳадис омадааст: агар сухан танҳо дар бораи дониши динӣ мебуд, пас вақте ки ин ҳадис ба забони паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам омадааст, пас чӣ гуна илми динӣ ӯ дар Чин фарз кардааст, барои мусулмон муфид буда метавонад. Сарчашмаи маърифати исломӣ дар он замон, дар он ҷо, ки шахсан паёмбар ва Қуръон буд, ки онро тиловат кардааст. Чӣ хел дониш дар Чин? Ва мефармояд: барои илм ҳатто ба Чин. Ва ин ҷо сухан дар бораи технология меравад, сухан дар бораи дониши халқҳо дигар меравад, ки дар Қуръон низ навишта шудааст: мо шуморо халқҳои гуногун бо забонҳои гуногун ранги пӯст офаридаем, то якдигарро бишносед. Ин барқарор намудани алоқаҳои мутааddид, муносибатҳо бо халқҳои атроф. Ин аслан илми сиёсат аст. Чаро мо танҳо дониши динӣ мегӯем? Ва баъд ба табиат, ба этимологияи калимаи илм, дониш назар кардан лозим аст. Аллоҳ, яке аз номҳои Аллоҳ Ал-Ҳалим, яъне онест, ки медонад. Ва вожаи коинот Ҳалим аст. Он ҳам решаи вожаи илм аст. Яъне дар воқеъ таъкид шудааст, ки тамоми олам илми Аллоҳ аст. Ва ҳар қадар инсон ин дунёро донад, ҳамон қадар Аллоҳро мешиносад. Ин гӯем ҳаракат аз одам ба ҷаҳони берона аст. Агар ӯ дунёро дуруст омӯзад, ба шинохтани Аллоҳ меояд. Аммо ба самти дигар ҳаракат кардан низ мумкин аст. Ҳадисе ҳаст, ки мегӯяд, ки ҳар ки худро шинохт, Парвардигорашро мешиносад. ин як ҳаракати доҳилӣ аст. Одам ба дарун ҳаракат мекунад. Худовандеро, ки ӯро офаридааст, мешиносад. Ба берун ҳаракат карда, ӯ инчунин Худовандро тавассути падидаҳои ин ҷаҳон мешиносад. Агар ин созгорӣ дар шахс пойдор бошад, ин гуна одам ба дигарон ибрат шуда метавонад. Ва ҷомеае, ки номояндагӣ мекунад, аз ин гуна афрод иборат аст. Оромона ва хеле осон ва мантиқӣ барои тамоми тамаддун намуна мешавад. Аниктараш барои қисми он, барои он одамоне, ки аз корҳои аблахонаи инсоният ҷоҳил мекунанд, мурдан намехоҳанд. ин метавонад нақши дониш дар тағйири умумати исломӣ бошад ва иқдоми баъдӣ метавонад тағйири тарзи зиндагии башар дар рӯи замин бошад. Спасибо вам, уважаемый Айдар ташаккур ба шумо, Айдар Гарфитдиновичи азиз. Ман комилан ба шумо розӣ ҳастам, ки дониши воқеӣ, ин дониш дар бораи ҷаҳоне, ки мо дар он зиндагӣ мекунем, дар бораи равандҳое, ки дар он ба амал меояд, ва ин равишест, ки паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам дар бораи он гуфта буд. Ва чаро паёмбар ба рушди илм ин қадар аҳамият медод? Зеро медонист, ки вақти охири замон фаро мерасад, танҳо донишҳои илмӣ ва донишмандони воқеъ метавонанд пеши роҳи чизеро, ки ба ҳаёти ҳама чиз дар рӯи замин таҳдид мекунад, бигиранд. Аз ин рӯ
پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم در زمان زندگانی خود برای رشد علم وسیله رشد علم را به منفعت مردم گذاشته است و این وقت را نزدیکترین صحابه پیامبر صلی الله علیه و سلم امام علی فعالانه تهیه کرده است. او نمونه روشن آن بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم عالم اصیل را میدید و خود امام علی از عالمان دعوت کرده است: ای اهل علم، از روی این دانش‌ها عمل کنید. آخر عالم کسی است که به دانشش عمل میکند. عمل او به دانشش موافق است. امام علی نیز اعتقاد داشت که انسان باید علم‌های گوناگون بیاموزد و فرموده است: ساحه‌های علم بیشمارند. از این رو از هر یک ساحه علم بهترین را گیرید. امام علی یک شخصیت همه جانبه بوده، برای آبادی و شکوفایی جامعه کارهای زیادی را انجام داده است. تغییراتی که امام علی به عمل آورد عموم بشری بود و تمام پهلوهای حیات بشر را فرا گرفت و در اینجا بعضی از آنها هستند. امام علی اولین مکتب اسلامی را مدرسه تأسیس داده است. در آن خودی او اساسهای اسلام را تعلیم میداد و اساسهای زبانشناسی را انکشاف داد تا نمایندگان خلقهای غیر عرب قرآن و دیگر متنان دینی را مطالعه کنند. تعلیم زبان خارجی و ترجمه کتاب‌های علمی را تشکیل کرده است. او ستاره شناسی و قاعده های جایگیرشوی ستاره‌ها در شب به نظام درآورد. فرمان داد که برای بستن راه آبسازی سربندها سازند و برای با آب تأمین نمودن مردم چاه‌ها کافته شود. امام علی یاری طبی را به بیماری مخاف تشکیل کرده، حتی اصول طبابت مخاف را با آهن خالص پیشنهاد کرده است و استفاده سیماب را برای روشنی شبانه جاری کرد. همچنین امام علی درس تعلیم اساسهای راهبری تأسیس داده است. همه خادمان دولتی این کورس را در مدینه گرفتند. در نظام سودی نیز اصلاحات انجام داد. امام علی نمونه عالم حقیقی بود، چنانکه پیامبر صلی الله علیه و سلم او را دیده است. همه جانبه برای مردم و دیگر علم را باز می آموخت. امام علی نمونه عالم حقیقی بود که درباره هر یک انسان غمخواری میکرد و امروز چقدر عالمان در حقیقت درباره آدمان غمخواری میکنند، نه درباره آبادی خود. علم‌هایی که از جانب بزرگترین انسان‌ها پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم به مردم داده شده است، به رشد با سرعت علم‌های طب، ریاضی، فیزیک، استرونومی، جغرافیا، معماری، صنعت، ادبیات، تاریخ مساعدت کرده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم به رشد علم چنان تکان پرقوت بخشید که پس از 100 سالهای رفتن در جهان اسلام چنین عالمان برجسته پیدا شدند که ابو علی ابن سینا که با نام اویتسن معروف است، رسالت او قانون طبی که از کلانترین اسرار علمی جهان است که به طب بخشیده شده است. قریب 6 عصر کتاب اساسی آموزشی طب در دانشگاه‌های نه تنها در جهان اسلام بلکه در اروپا نیز بود. اثر انسیکلوپدی کتاب شفا به منطق، فیزیک، بیولوژی، پسیکولوژی، گیمستری، اریتمیک، موسیقی، استرونومی، متافیزیک بخشیده شده است. محمد الخوارزمی اساسگذار فن الگبر و سیستم 10,000 حساب را به امروز تمام جهان از آن استفاده میبرد اساسناک و جاری نمود و نخست مفهوم الگوریتم را معرفی کرد که اساس تمام تکنولوژی معاصر رقمی و تکنولوژی کامپیوتری می باشد. عمر خیام متماتیک اعلا، فیزیک، استرونوم، او فرمول بینایی برای نشان دهنده های طبی را کشف کرد که همگی بعد از 600 سال از جانب عالم انگل ایساک نیوتن توصیف کرده شد و آن را بینامه نیوتن نامید. او فیزیک و استرونومی را در فرمولها و قانون عمر خیام
телескопи оинавӣ сохта ҷадвалҳои астрономӣ баровардааст. Тақвими таҳиякардаи умри Хайём то ҳол дар Эрон расман истифода мешавад ва он нисбат ба Григорий, ки ҳоло тамоми ҷаҳонро истифода мебарад, дақиқтар аст. Инҳо танҳо чанд намунаи намояндагони сершумори илми исломӣ дар соҳаҳои гуногунанд. онҳо барои хидмати Аллоҳ ва манфиати мардум монда нашуда кор мекарданд. Пешниҳод мекунам, ки филми кӯтоҳеро тамошо кунед, ки бародарони мо дар бораи бузургтарин дастовардҳое, ки олимони мусулмон дар соҳаҳои гуногуни илм ба даст овардаанд, боз ҳам бештар маълумот диҳем. الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم Саид бародар, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Шумо чӣ хелен, чӣ хабар? Муддат дароз туро надидам. Ман ҳатто дар ёд надорам, ки бори охир кай туро дида будам. Алҳамдулиллаҳ бародар. Ҳар рӯз дар кор, дар ташвиш. Худат медонӣ, мисли санҷоб дар чарх чарх мезанам. Ва ту чӣ хел? Алҳамдулиллаҳ, ҳамаш хуб. Кор, дарс. Дар омади гап, ман барои мо қаҳваи дӯстдоштаатро фармоиш додам. Ҳоло меоранд. О, вой, технологияҳои нав? Чӣ хел нав? онҳо дар асри нӯ буданд. Зинан онҳоро олимони мусулмон офариданд. Биёмон. Ман худам дар ҳайрат будам, аммо инҳо далелҳои таърихӣ ҳастанд. Ва чӣ, онҳо чунин нӯшокиҳо медоданд? дар бораи хизматрасӣ намедонам. Онҳо аниқ мерехтанд. Инчунин навъҳои дигар роботҳо вуҷуд доштанд. Масалан, роботҳои механикӣ, сурудхонӣ, роботҳои асбобҳои мусиқӣ. Зимнан бо қаҳва ҳамчун нӯшокӣ, ки ту ҳоло менӯшӣ, бори аввал дар байни мусулмонони Арабистон пайдо шудааст. Вой, оё онҳо дар ҳақиқат метавонистанд ба чунин қуллаҳо бирасанд? Хуб, оё ту масалан дар бораи Ал-Ҷазарӣ бар ин олим шунидаӣ? Вай бисёр ихтироъҳо ба ин монанд кардааст. ӯро падари механики муосир меноманд. Мус, бародар, ба ин бовар кардан душвор аст. Боварвор нест, аммо рост он давраи тиллоии илми ислом буд. тасаввур мекунед, олами исломӣ он замон маркази илми ҷаҳон буд. миқдори зиёди технология офарида шудааст, ки мо ҳоло ҳам истифода мебарем. Чӣ бӯи хуш! маҳз ба шарофати мусулмон дар ҷаҳон акл ва собун пайдо шуд. Биёмон, ҳамаш аз Фаронса. ту метавонӣ онро худат тафтиш кунӣ. Мусулмонон садҳо дастури равған ва малҳамҳои хушбӯӣ доштанд. Ба онҳо дастраси ҳамагон буд. ҳатто принсип камераро олимони мусулмон ихтироъ карданд. ту боз бигӯ, ки мошинро мусулмонон ихтироъ карданд. воқеан дар бораи мошин медонӣ, ки мусулмон калинчатаи вал ва махсусҳои клапанӣ ихтироъ карданд, ки бе онҳо имрӯз мошинҳо кор кардан наметавонанд. Намедонам, бовар кардан душвор аст. бубин, агар вақт дошта бошем, мо метавонем ба китобхона рафта ҳама чизро якҷоя тафтиш кунем. биё равем. ана комбинати қувва аст. он соли 794 дар Бағдод сохта шудааст. дар Аврупо ин гуна заводҳо хеле дертар ба кор шурӯъ карданд. фарз кунед, ана дигараш, дар асри 8 олимони бағдодӣ дар бораи об кардани равған фикр карда аз он керосин гирифтанд. онҳо дар чароғҳо ба ҷои равған истифода мебурданд. оҳ, ман дар ин бора пештар шунида будам. ва дар ин ҷо омадааст, мусулмонон оби софро офарида дар корғонҳои биёбонӣ истифода мебурданд ва дар гармию вайрон намешуд. ҷолиб.
бале ва мусулмонон низ фаввораҳо ихтироъ карданд, инчунин сарбандҳо, мошинҳои оббардорӣ, турбинаҳои буғӣ, ҳатто соати обӣ, ки ҳар ним соат вақтро мезанад. Ман ҳеҷ бор фикр намекардам, ки онҳо дар он рӯзҳо ба чунин қуллаҳо расида метавонанд. бубин, дар ин ҷо дар бораи матни шифрие ҳаст, ки мусулмонон ба онҳо омаданд, ки ҳарфҳоро ба рақамҳо иваз карда, баъдтар онҳо 7 роҳи рамзгузории матро таҳия карданд. оё дар асри нӯҳ аспари паррандагон ва матто ҳавопаймо сохтанд? бале, чунин пешрафтҳо буданд. дар соҳаи астрономия ҳам муваффақиятҳои зиёде ба даст оварда шуд. аксари номҳои ситораҳо ва истилоҳоти астрономӣ, ки ҳоло тамом ҷаҳон истифода мебаранд, асли арабӣ мебошанд. Масалан, мафҳумҳо ба монанди зенит, азимут, алидада. Вой! қариб ҳар як шаҳри калон обсерватория дошт. мавҷудияти шитоби дунявии ҳаракати миёнаи моҳ кашф карда шуд. ва дар ин ҷо бештар андозаи кураи Замин тасвир карда шудааст, доираи Замин ҳисоб карда шуд. ин бениҳоят аҷиб аст. сипос. бубин, дар ин ҷо гуфта мешавад, ки дар асри ҳашт мусулмонон кирмакпарварӣ пахтакорӣ ҷорӣ карданд. дар хоҷагии қишлоқ техникаи обёрӣ ва хушк кардани заминро истифода мебурданд. хуб, вой, чӣ гуна технологияҳо дар асри ҳашт? бале, чунин системаи каналҳои обёрӣ бо назарияти ҷамъиятӣ тақсими обро мусулмонон ба аврупоҳо таълим медоданд. маълум мешавад, ки асрҳои миёнаи зич буданд, аммо дар байни мусулмонон не. бале, дуруст аст. мусулмонон дар соҳаи кимиё низ як инқилоби бузурге ба амал оварданд. бале, кимиё. онҳо аввалин шуда ба таври таҷриба кислотаи сулфат гирифтанд, сохт ва хосиятҳои оксиди сулфат ва спиртро тасвир карданд. онҳо амалиётҳои гуногуни кимиёвиро тасвир карда, ҷисмҳои обшавӣ, филтркунӣ, дистиллятсия, сублиматсия. мусулмонон инчунин истеҳсоли шиша доштанд. инро румиён ҳам доштанд. бале, вале онҳо ороиши шишаро беҳтар карданд. хеле маҳсулотро васеъ карданд, ки шиша, колба, пиёла ва гулдонҳоро дар бар мегирад. масалан, дар Ироқ намунаҳои аҷиби шишаи мозаикӣ сохтанд. онҳо инчунин линзаҳо омӯхта бо оинаҳои гуногун озмоиш карданд, ҳамвор, сферикӣ, силиндрӣ. зимнан ҳатто ҳадис аст, ки оинаро зикр мекунад. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудааст: муъмин оинаи бародари худ аст. муъмин бародари муъмин аст. ӯро гумроҳ намекунад ва аз пасаш мепӯшонад. сухани хиратманди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам маълум мешавад, ки имрӯз барои ман ту мисли оина ҳастӣ. дониши ту маро ба омӯхтани илми ислом шавқманд кард. дар ҳар шаҳр беморхонаҳо ва лабораторияҳо мавҷуд буданд. ҳатто поликлиникаҳои сайёра барои қишлоқ мавҷуд буданд. танҳо як беморхонаи Қоҳира метавонад 8000 бемориро қабул кунад. аксар вақт ёрии тиббӣ бепул буд. беморон ва кормандони беморхона метавонистанд аз толҳои хоҳиш ва калисоҳо истифода баранд. ҳатто ҳоло на ҳама беморхонаҳо ин корро карда метавонанд. мусулмон тақрибан 200 асбоби ҷарроҳиро ихтироъ карданд, ки то имрӯз истифода мешаванд. скалпел, пинсет, лигатура барои бастани рагҳои хун, сӯзани ҷарроҳӣ, бинтҳои гаджӣ ва ҳатто сӯзандору. охиринаш сӯзани шишагии тунук дошт ва дар офтальмология барои бартараф кардани катаракта истифода мешуд. вой! мусулмонон аввалин шуда анестезияи тиббиро ба кор бурданд. муфанҷиреро, ки дар моддаи махсус тарк карда шудааст, ба рӯй гузоштанд ва шахс зуд робитаро аз воқеият гум мекард. бубин, мусулмонон бори аввал гардиши коронарӣ, капиллярӣ ва шушро тасвир карданд. тибби он замон аллакай ба чунин касалиҳои эпидемӣ монанди астма, сурхча мубориза бурда метавонист. ва бисёриҳо фикр мекунанд, ки
танҳо вақтҳои охир олимон роҳи табобати чунин бемориҳоро пайдо карданд. Аҷиб, ман инро тасаввур карда наметавонистам. Дар он айни чӣ тавр ба онҳо муассар шуд, ки илмиро инкишоф диҳанд. Дар он ҷо ҳеҷ чизи тааҷҷубовар нест. Ин ба далели илм аст, ки аз худи Худованд ба мардуме расонида шудааст. Ба дастури пайғамбари Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам аст. Ба андӯхтани илми маърифати уммат аҳамияти хоса медод. Ҳадис мегӯяд, гирифтани илм вазифаи ҳар як мусулмон аст. Уммати пайғамбар дар маркази рушди илмҳо табдил ёфт. Дар ҳар мадраса на танҳо Қуръон меомӯхт, балки илмҳои гуногун низ меомӯхт. Ҳама таълим мегирифт. Кӯдакон, мардон, занон. Занон на танҳо дониш гирифта метавонистанд, балки муалlimу олим ҳам буданд. Ин тааҷҷубовар аст? Нест, зеро дар Қуръони Карим Аллоҳ таоло бевосита муҳим будани афзоиши илмро барои ҳар як шахс нишон медиҳад. Дар сураи 39-уми Зумар сатрҳои зеринро дар бар мегирад. Бигӯ, оё онҳое ки медонанд ба онҳое ки намедонанд баробаранд? Мусулмонони сарвандан сарпарастии олимон ба ҳама гуноҳ тадқиқоти илмӣ ташкили марказҳои илмии шараф медонистанд. Машҳуртараш Академияи илмҳо Хонаи Хират аст, ки дар Бағдод соли 820 таъсис ёфтааст. Инчунин китобхонаҳо кушоданд, ки дар онҳо ба ғайр аз нигоҳ доштани китобҳо, корҳои тадқиқотӣ, вохӯривӣ, муҳокимаҳои илмӣ дар якҷоягӣ бо насониҳо ва ёдиҳо ба забони арабӣ мушоҳират мекарданд, зеро он байналмилалӣ буд. Афсӯс, ки бисёриҳо инро намедонанд. What made it possible was a great leap of imagination, and the fact that by 900 AD, much of the world's mathematical knowledge had been translated into Arabic, so scholars could scrutinize and improve on it. Ассалому алайкум, бародар. Ва алайкум ассалом. Медонӣ, ман акнун фаҳмидам, ки ин чӣ қадар муҳим аст. Айнан чӣ? Он чӣ, ки мо имрӯз дар бораи он сухан гуфтем, дар бораи инкишофи илм. Мана он вақт пешравӣ ҳамин буд. Ба илм чӣ такони пурзуре дода шуд ва чанд сол давом кард, агар ба касе гӯй бовар намекунад, мисли ман имрӯз. Барои ман ин як кашфиёти воқеӣ буд, ки ҳама чиз ба кадом сурат рушд мекард. Аммо медонӣ, фикр кардам, чаро ҳоло ин нест? Чаро ин сурати рушд ба мурури замон аз байн рафт? Шуморо ба андеша водор мекунад. Агар ин ба ҳамин сурат инкишоф меёфт, ҳозир мо дар ҷаҳони тамоман дигар зиндагӣ мекардем. Бале, шумо дуруст мегӯед. Ҳоло барои тамоми инсоният давраи тиллоӣ мебуд. Медонед, бародар, ман фикр мекунам, ки мо мусулмонон имрӯз бояд сабабҳои пастшавиро ҷустуҷӯ кунем ва ҳама чизро ислоҳ кунем, ки пайғамбари азизамон саллаллоҳу алайҳи вассалам ба мо таълим додааст. Бале, ин саволи осон нест. Аммо фикр мекунам, ки мо якҷоя метавонем ин корро кунем, иншоаллоҳ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Мы увидели, что люди, верные Аллаху и Его посланнику, мир Ему и благословение Аллаха,
понимали суть настоящего знания и дидем действовали. ки мардоме ки ба Аллоҳ ба расули Аллоҳ содиқ буданд моҳияти илмӣ ҳақиқиро дарк намуда ба манфиати тамоми мардум амал мекарданд. Фаъолияти онҳо характери амалӣ дошт ва бевосита дар беҳбудии зиндагонии халқ таҷассум ёфт. сокинони шаҳрҳои исломӣ дар мактабу бемористонҳои муҷаҳҳаз, ҳаммомҳо, китобхонаро, бозорҳои шарқӣ бо молу коҳолаи фаровон, боғҳои сояафканӣ пур аз сабзаву гул ва фаввораҳои зебо дар хизмати мардуми шаҳр буданд. Ҳамаи ин инфраструктураи шабона бо кӯпрукҳо ба кӯчаҳои сангфарш бо лампаҳои равғандор пайваст кард мешуд. Дар нигоҳубинии тозагии партов мунтазам аз шаҳр бароварда мешуд. Як қисми канализатсия дар зери замин буд. Ҳамин тариқ мо мебинем ки ба шарофати вектори созандаи таълимоти пайғамбар илм ва технология ба беҳтар кардани зиндагии инсон бехатартар, солимтар, қаноатбахштар ва ба роҳаттар равона карда шудааст. Ва ҳамин аст ки ба принсипҳои ҷамъиятии созанда ки дар он илм роли калон мебозад мувофиқ аст, зеро ба туфайли инкишофи он барои одамон шароити беҳтарии зиндагонӣ фароҳам оварда мешавад. Гузашта аз ин, пайғамбар олимонро ташвиқ кардааст, ки дониши худро на танҳо бо ҳадафҳои нек истифода баранд, балки инчунин бо ҳамагон мубодила кунанд. Аз ин рӯ, уламои мусулмонон илмро дар ҳама ҷо пахш мекарданд, то ҳарчи бештари мардум аз он баҳра бараданд. онҳо инчунин дар он саҳм гузоштанд, ки дар ҷаҳони ислом бисёр муассисаҳои таълимӣ ва обсерваторияҳо кушода шаванд. Дар тамоми минтақаҳои ҷаҳонии ислом китобхонаҳои давлатӣ ва хусусӣ таъсис дода шуданд. Шароит фароҳам оварда шуд, ки тамоми табақаҳои аҳолӣ бо таълим озодона дастрас бошад. Ба масъалаи муҳайёӣ намудани шароити баробар барои таълим гирифтани занон диққати махсус дода шуд. онҳо бо мардум баробар ба илм машғул буданд ва ин корро бо муваффақият иҷро карданд. Таърих номи ҳазорон ва ҳазорон занони барҷастаи уламои исломро барои мо гузоштааст. мутаассифона ба ҷаҳони муосирии ислом нигарем. ин далели гузашта барои бисёрҳо тааҷҷубовар аст. Аммо он вақт занони олӣ меъёри ҷомеаи мусулмонин буданд. дониш барои ҳама дастрас буд. ба воситаи корвонҳои тиҷоратӣ ҳазорҳо китоб оид ба асосҳои ислом, шариати исломӣ, арабӣ, назм, ҷуғрофия ва дигар милҳои зуд ба дурдастарини шарқҳо мерасониданд. Китобхонаҳо на танҳо барои нигоҳ доштан ва хондани китобҳо хизмат мекарданд. онҳо макони вохӯриҳо ва суҳбатҳои илмӣ буданд. Дар он ҷо асарҳои пурарзиши илми олимон аз забонҳои гуногун нусхабардорӣ ва тарҷума карда мешуд. Дар Бағдод мардори илмӣ Долул Ҳикма хонаи хира низ таъсис ёфт. Дар он ҷо бо мусулмонон насрониҳо, яҳудиён, форсҳо, юнониҳо, сурияҳо, яҳудиён ва намояндагони халқҳои дигар кор мекарданд. Тасаввур кинед, ки миқёси ин иттиҳодияи илмӣ, ки аслан дар тӯли чанд қарн дар ҷаҳони ислом ба шарофати пайғамбар ба вуҷуд омадааст. Чаро пайғамбар барои рушди илм ин қадар маҷбур кард? Зеро пайғамбар дар бораи мо, ки имрӯз зиндагӣ мекунад, ғамхорӣ мекард. Пайғамбар медонист, ки илм дар охирзамон то чӣ андоза арзишманд хоҳад буд. Ӯ медонист, ки маҳз илм метавонад моро аз таъсири кайхонии беруна ва офатҳои иқлим наҷот диҳад. Ва имрӯз чӣ дорем? илми имрӯзаи мо ба ҳеҷ ваҷҳ қодир нест, ки давлаталардро боз дорад. Куҷост он чизе, ки пайғамбари азизамон ба мо васият кардааст? Куҷост ин вектори пурарзишӣ, ки ӯ гузоштааст? Вектори донишҳои беканор, ягонагии илм, муттаҳидшавии олимони ҷаҳон. ҳеҷ кадоме аз ин вуҷуд надорад. Ба олами илмии бадбахтонаи мо niгаред. Имрӯз илм ҷудо шудааст. Беҳтарини дастовардҳои он ба куштор нигаронида шудааст. Ва мо инсонҳо ҷанги ҳамдигарро идома медиҳем. Мо ҷудо шудаем, дар ботлуқи мубориза ва хасисӣ ғарқ шудаем. Ва аз ҳама таассуфовар аст, ки мо ҳеҷ роҳу ҷавоб илмӣ надорем. Саволи асосӣ: чӣ тавр имрӯз инсониятро наҷот дода мумкин аст? Аммо маҳз мо мусулмонон вазифадор будем, ки вектори созандаи рушди ҷомеаро, ки пайғамбари маҳбуб ба мо гузоштааст, ҳифз кунем, онро дар тӯли асрҳо гузаронем.
мустаҳкам кунем ва ба тамоми ҷаҳон пахш кунем. Ба шарофати мо мусулмонон илми ҷаҳонӣ бояд то имрӯз омода бошад, ки бузургтарин мушкилоти иқлимро бар дӯш гирад. Аммо ҳамаш дар куҷост? Чаро ин тавр нест? Чаро мо омода нестем ва мо чизе надорем, ки ба Dabbat al-Ard муқобилат кунем? имрӯз бо итминон метавон гуфт, ки иллати асосии таназзулии илм дар вуҷуди уммат аст. Аз берун касе наомада илму донишро бурда нобуд накардааст. Сабаб дар он аст, ки мо бо ҳам ҷанг кардан гирифтем. Уммат аз ҳам ҷудо шуд ва бо ҳам ҷанг кард. Илми имрӯза барои он сӯз шуд, ки мо мусулмонон ҷудо шудаем, барои он ки мо роҳи худро на ба сӯи Аллоҳ, балки ба шайтон мегузаронем. Агар мо пайғамбарро пайравӣ мекардему, ба золим, қотил Умари Яҳудӣ, ки ба писари хурдии Эл, Яхве Содиқ мемонд, пайравӣ намекардем, ҳозир дунё дигар мебуд. Пайғамбар нишон дод, ки ҷаҳон чӣ гуна бояд бошад, ва мо онро хароб кардем. Он чизеро, ки ӯ ато кардааст, нобуд кардем ва ҳамчун як ҷомеа таназзул кардем ва вектори созандаи рушдро, ки худи пайғамбар ба мо додааст, аз даст додем. Фақат дунёро, ки пайғамбар барои мо офаридааст, ба хостии худи Аллоҳ нигоҳ доштан ва пахш кардан лозим буд. Аммо мо ин ҷаҳонро хароб кардаем. Агар мо ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам содиқ мебурдем ва мероси ӯро ҳифз мекардем, аллакай дар бихишт зиндагӣ мекардем ва мо аллакай як ҳалли омодаи наҷотии инсониятро аз давраи навбатии офатҳои иқлимӣ медоштем. Аммо ин нест. Пайғамбар чанд бор ба муттаҳидии уммат даъват кардааст, зеро дар Қуръон равшан гуфта шудааст: ва ҳамагон даст дар ресмони худу дини худо занед ва пароканда нашавед. Мо дар охирзамон зиндагӣ дорем, вақте ки уммати муттаҳид лозим аст. Он гоҳ мо имкон дорем. Аммо имрӯз уммати ягона ва уммати пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нест. Ба ибораи дигар, мо мусулмонон мегӯем, ки ҳамаамон муттаҳид ҳастем. Аммо мо дар чӣ муттаҳид ҳастем? Дар либоси яҳудӣ, дар риши Умар мисли Яҳва, ки мо бар зидди пайғамбар меравем? Аз ин рӯ мо бовар намекунем, ки мо ҳамчун уммат тавони муттаҳид шуданро дорем. Биёед филмеро тамошо кунем, ки нишон медиҳад, ки моро ҳоло чӣ гуна дунё доштан метавонед, аммо мо онро аз даст додем, зеро мо ҷудо шуда аз пайи шайтон рафтем. мо дар ҷаҳоне зиндагӣ мекунем, ки дар он аксари мусулмон кӯшиш мекунанд, ки зинда бимонанд. дар ҳоле ки шумораи ками одамон ҳама чизро доранд. аммо ҳамаи мо хуб зиндагӣ мекардем, агар ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайравӣ мекардем. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ғамхӯрӣ дар бораи ҳар як инсон 14 аср пеш ба бунёди ҷомеа шурӯъ карданд, ки ҳаёти ҳар як инсон арзиши олӣ аст. ӯ илму фанновариҳои пешрафтаро таҳия кардааст, то мардум дар ҷомеа амон, бароҳат ва шукуфон зиндагӣ кунанд. агар мо он чиро, ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба дунё овардааст, ҳифз мекардем ва афзун мегардондем, пас ҳамаи одамон кайҳо дар як ҷомеати созанда зиндагӣ мекарданд. мусулмон касест, ки аз забон ва дасти ӯ мардум бехатар аст. дар чунин дунё шароити зуҳуроти найранг ва хусумат барҳам мехӯрд. одамон барои якҷоя ҳал кардани проблемаҳои мавҷуда муттаҳид мешуданд. ҷангҳо ва низоъҳо дар тамоми ҷаҳон хотима хоҳанд ёфт. маблағҳое, ки барои ҷангҳо ва нигоҳубини артиш сарф мешуданд, ба беҳбудии ҳаёти ҳар як одам равона карда мешуд. дар чунин ҷомеа одамкушӣ, ғуломӣ, одамфурӯшӣ ва қучоқӣ маводи мухаддир намебуд. одамон ҷиноят содир намекарданд ва тақдири инсоният дигар аз тасмими воҳидҳои вобаста нахоҳад буд. ин ҷаҳонро аз даст додем. ҷамъияти созанда. дунёе, ки арзиши асосияш ҳаёти инсон аст,
дар ҷамъияти созанда бо ёрии техникаи навтарини сохтмон ҳар як одам бо манзилу ободу замонавӣ ки масоҳаташ камаш 6 метри мураббаъ мебошад таъмин карда мешуд. 6 квадратни метр ба ҳар як инсон. Ин манзил моликияти шахс мебуд ва андоз ва пардохтони коммуналӣ намегардид. баробари афзудани оила майдони зист зиёд мешуд. ҳар як шахс ба даромади асосӣ дар ҳаҷми $10,000 дар як моҳ таъмин карда мешуд. метавон гуфт ки тамоми ҷаҳон ба яке аз шумо расидааст ки субҳро дар манзили бехатар пешвоз гирифта саломат бошед ва барои рӯз ғизои кофӣ дошта бошед. барои шарофати ҷорӣ намудани генераторҳои бесӯзишҳо ҳар як одам ба энергияи бепул инчунин бо хӯроки аз ҷиҳати экологӣ солим таъмин мешуд ва технологияи сершумори таъмини оби тозаи ошомидани мушкилоти норасоии обро дар саросари ҷаҳон ҳал хоҳад кард. дар ҷамъияти созанда ҳаёти инсон арзиши олӣ аст. аз ин рӯ тамоми нерӯи илмии инсоният барои фароҳам овардани шароити мусоид барои зиндагии ҳар як инсон равона карда мешавад. дар ҷамъияти созанда ба шарофати инкишофи илм ҳар як одам ба технологияе ки ҳаёти ӯро бехатар мегардонад дастрас мегардид. ба шарофати технологияи капсулаи саломатӣ ҳама одамон метавонанд ҷисми худро ҷавон кунанд, комилан солим бошанд ва ҳадди ақал 1500 сол зиндагӣ кунанд. ҳама технологияҳо танҳо барои ин таҳия карда мешаванд, ки инсон дароз хушбахтона зиндагӣ кунад ва дар шакли аълои ҷисмонӣ бошад ва ҳама ин комилан ройгон аст. табобат кунед, зеро Аллоҳ бемориеро наофаридааст, ки даъвояш нагӯяд. ҳар як хона дорои технологияи репликатори материя мебошад. принсипи кори репликатор ба кашфиётҳои соҳаи физикаи квантӣ ва заквантӣ асос ёфтааст. Вай аз заррачаҳои элементарӣ ҳар гуна объектро меофарад. бо ёрии технологияи дигар, истифодабарии материя, ҳар як чиз метавонад ба зарраҳои элементарӣ пӯсида шавад. коркарди такрори як роҳи беҳтари барои тоза кардан тамоми сайёра ва партофҳои радиоактивӣ мебошад. дар чунин ҷомеа мо аз рӯи таваллуд таълими босифату бепул мегирифтем. шароит муҳайё мегардид, ки ҳар як одам қобилият ва нобиғаашро ошкор кунад. ҷамъияти созанда ҷаҳони офроди босавод ва ҳамаҷониба инкишоф ёфта аст, ки истеъдод ва дониши худро ба манфиати тамоми ҷомеа истифода мекунад, чунин ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам таъмин додааст. талаби илм вазифаи ҳар як мусулмон аст. дар ҷамъияти созанда тамоми корҳои душвор, хавфнок ва зарарнокро роботҳо ва системаҳои автоматӣ ба ҷо меоварданд. ҳар як шахс вақти холӣ ва имкон дорад, ки ба рушди худшиносӣ, эҷодкорӣ ва чизҳои дӯстдоштааш машғул шавад. ба ҷамъият манфиат расондан модда ва обрӯманд мебуд. дар ҷамъият мӯътабартарин одаме хоҳанд буд, ки барои беҳбудии шароити зиндагони одамон ба таври максималӣ мусоидат мекунад. беҳтарин одамон онҳое ҳастанд, ки ба одамон бештар манфиат меоранд. аммо ин ҳама нест. мо бо риояи аҳкоми пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам метавонистем ҳамчун оилаи ягонаи инсон зиндагӣ кунем. ба кӯмаки платформаи интихоботӣ мо метавонистем якҷоя аз ҷониби тамом ҷаҳон қарор қабул кунем. тавассути худоракунии ҷамъият, баробарӣ ва адолат асоси ҳаёти мо мешуд. дар ҳама гӯшаи сайёра ҳама бехатар хоҳанд буд. мо дигар сарҳад надоштем. бидуни раводид ва маҳдудият сафар мекардем. ҳаҷ барои ҳар як мусулмон дастрас ва ройгон хоҳад буд ва муҳимтар аз ҳама, самти ҳаҷ ба он мувофиқият мекард, ки ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ гуна анҷом додааст. дар ҷамъияти созанда фароҳам овардани шароити хуби зиндагонии моддӣ бо ғамхорӣ дар бораи гулшукуфаи маънавии ҷамъият, эҳёи инсондӯстӣ, меҳрубонӣ ва эҳтироми ҳамдигарӣ дар одамон пайваста мебуд. дар ҷомеа ба ҷои душманӣ ва худхоҳӣ хайрхоҳӣ меҳру шафқат мешукуфонданд. муносибати худ ва ёрирасонӣ ба одамон хислатҳои ҳар як шахс мегардид.
зиндагии мардум ба тамоми уммат дигар мешуд. беҳтари шумо кас ҳастед ки одоби беҳтар дорад. ҳоло мо одамон чунин ҷамъиятро орзу мекунем. аммо мо метавонем дар он муддати дароз зиндагӣ кунем. агар мо аз пайи пайғамбари охирин саллаллоҳу алайҳи васаллам мерафтем, ҳар яке мо солим ва бо тамоми чизҳои зарурӣ таъмин шудем ва дар тамоми дунё як нафар гурусна ва ниёзманд намемонд. илм он қадар рушд мекард ки тамоми масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлими ҷаҳониро ҳал мекард ва мо тамоми инсоният имрӯз бо нобудшавии куллӣ дучор намешудем. аммо мо мусулмонон ин фурсатҳоро аз даст додем. оё моро уммати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам номидан мумкин аст? агар мо чиро ба мо васият кардааст иҷро накунем? Братья и сестры, бародарон ва хохӯрон, ҳоло ҳама диҳем, ки дар чӣ дунё олиҷаноб зиндагӣ карда метавонем. ба шарофати он, ки пайғамбари мо, маҳбуби мо саллаллоҳу алайҳи васаллам исломро ба ин дунё овард. мо ҳама олами аҷиберо дидем, ки пояи онро 14 аср пеш охирин пайғамбари Худои якто саллаллоҳу алайҳи васаллам барои ҳар як инсон гузоштааст. мо метавонистем дар ҷаҳони бехатар дар асоси принсипҳои адолат ва баробарӣ зиндагӣ кунем, дар ҷомеае ки ҳар яки мо бо манзили бароҳат, ғизои босифат ва оби тоза таъмин аст, дар ҷаҳоне ки олимони ҳақиқии илму техникаро ба манфиати ҳар як одам инкишоф медиҳанд. хулоса дар ҷамъияти созанда зиндагӣ кардан. в созидательном обществе. Каждый мусульманин ҳар як хотел мусулмон мехоҳад дар дунё зиндагӣ кунад, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мо васият кардааст. аммо ҳоло мо дар чунин ҷаҳон зиндагӣ намекунем. чаро? чунки мо хоинем. предатели, потому что мы чунки мо умматони пайғамбари охирин саллаллоҳу алайҳи васаллам зиндагиро дар дунёи дигар интихоб кардаем. дар дунёе ки ҳар яке мо танҳо дар бораи худ фикр мекунем ва ғамхорӣ мекунем, дар ҳоле ки пайғамбари маҳбуб ба мо таълим додааст, ки ғамхории ҳама одамонро омӯзем. мо дар ҷаҳон зиндагӣ дорем, ки дар он ҳеҷ кас ҳақиқӣ ба ваҳдати мардум ва имкони муттаҳидшавӣ бовар надорад, дар ҳоле ки Худованд худаш ба ҳамаи мо васият кардааст, ки як уммат бошем. мо дар ҷаҳони пур аз ҷангу низоъ ва ихтилофҳо зиндагӣ дорем, дар ҳоле ки пайғамбари маҳбуби мо Муҳаммад ҳамаро оштӣ медод ва муттаҳид мекард. мо дар ҷаҳони зиндагӣ карданро интихоб кардем, ки олимон ҳар рӯз бештар ва бештар силоҳ ихтироъ мекунанд, умри худро дар андешаи рӯҳҳои нав барои гирифтани ҳаёте, ки Худо додааст, сарф мекунанд. аммо пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам олимонро ҳелек карда фармуданд, ки олимон вориси пайғамбарон ҳастанд, зеро онҳо ғамхории ҳама одамонро доранд. ва имрӯз кӣ ба ҳаёти одами оддӣ ғамхорӣ мекунад? оё дар ҷамъияти истеъмолии имрӯза ба он ақаллан андаке арзиш дорад? Не. мо дар ҷаҳони зиндагӣ карданро интихоб кардем, ки дар он шайтон ҳукмронӣ мекунад ва мо тамоми инсоният ғуломи ӯ ҳастем. ҳамзамон пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мо таълим медоданд, ки ҳамаи мо дар ҳақиқат аз занҷири шайтон раҳо шавем. ӯ ба мо таълим дод, ки бародар бошем, ва имрӯз мо душмани якдигарем. фикр кунед, ки мо аз он чи пайғамбари маҳбуб ба мо васият кардааст, чӣ қадар дур рафтаем. чӣ қадар аблахем, ки на он чиро, ки Худо ба мо додааст, балки он чиро, ки шайтон ба мо пешниҳод кардааст, интихоб кардем. оё мо кори пайғамбари азизамонро идома додем ва дар саросарии ҷаҳон исломро сохтем? оё мо амонатеро, ки Аллоҳ ва пайғамбари Худои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бар мо гузоштааст, сафед кардем? оё мо сазоварӣ онем, ки бузургтарини мардум ба сухани худ дар назди Худо вафо кунад? муаттасифона ҳар яке мо медонем ва дарк мекунем, ки ин тавр нест.
ба шарафати паёмбари азизамо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳама чиз тайёр буд барои сохтани дунёи зебо ва мо мусулмонон ҳамаашро хароб кардем, зеро ба ҷои паёмбар аз пайи як яҳудӣ рафтем, ҷудо шудем ва ба Аллоҳ хиёнат кардем. самого Аллаха. ин дунёи зебое ки пайғамбар барои мо сохтааст дигар нест, танҳо айби мост. мо онро худамон хароб кардем. тарсу риёкорӣ монеи он мешавад ки инро ба худ иқрор кунем. барои мо осонтар аст ки чашмонамонро пӯшем ва номануд кунем ки ҳамааш хуб аст. гӯё мо мусалмони солеҳ ҳастем, аз пайи пайғамбар ҳастем. мо 1400 солро бо чашмони худ сипарӣ кардем. хеле дароз аст. вақти он расидааст ки мо онҳоро кушоем ва воқеиятро бубинем. воқеият ин аст ки мо умеди пайғамбарамонро сафед накардем, ҳарчанд ӯ ба мо ин қадар боварӣ дошт ва моро масъули як уммат ва тамоми ҷаҳон гузошт. мо риёкорию бемасъулияти худро ба сухани ҳама хости Аллоҳ сафед мекунем. мо худамонро фиреб медиҳем. бубинед, ки имрӯз мусалмонон дар шаҳрҳои давлатҳои мо ба иттиҳоду бунёди ҷамъияти созанда чӣ менависанд. агар Аллоҳ гӯяд, месозем, мекунем. мо гузаштани ин гуна комментарияҳои онҳое ки инҳоро менависанд интизоранд, ки Аллоҳ хости худро нишон диҳад ва он вақт ин васиятро иҷро мекунанд. аммо хости Аллоҳ аллакай 14 аср пеш ба мардум нозил шуда буд. хости Аллоҳро худи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баён кардааст. вай зуҳури хости Аллоҳ аст. иҷро накардан маънои ғайрифаъол буданро дорад. вақте ки мо аз иҷрои хости Аллоҳ сарпечӣ мекунем, интизор мешавем ки Аллоҳ шахсан ба ман чӣ мегӯяд, пас маҳкум мешавад ки ҳаргиз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро набинем. охир дар Қуръон гуфта шудааст ки мунофиқони бевафо мунтазир мешаванд ки шахсан аз ҷониби Аллоҳ нишонае ба онҳо нозил шавад, аммо ин нишонаи мунофиқон аст. онҳо ҳеҷ гоҳ амал намекунанд ва хости Аллоҳ аллакай нозил шудааст. ва мо бефаъолем. аммо чуноне ки Қуръон мефармояд, ҳақиқатан Аллоҳ аҳволи мардумро тағйир намедиҳад, то он гоҳ ки онҳо худро дигаргун накунанд. раҳмати Аллоҳ дар он аст ки ба инсон озодии интихоб додааст. мунтазири он ки Аллоҳ шахсан ба сӯи ту фуруд ояд, то хостаашро ошкор кунад, кибру риё аст. интизории ин гуна таассуф ба маънои талаб кардани далели суханони пайғамбар аст, ки аз ҷониби Аллоҳ фиристода шудааст. чунин амал кардан маънои онро дорад, ки ба шойтон роҳнамоӣ карда ғуломи иблис шудан аст. худованд мефармояд: оё касонеро ки дар рӯи замин такаббур мекунам, аз оёти худ боз мегардонам, ҳар нишоне бинанд, ба он бовар намекунанд, агар роҳи ростро бинанд, ба он роҳ намераванд, ва агар роҳи гумроҳӣ бинанд, ба он роҳ мераванд. ин ба он сабаб аст, ки оёти моро дурӯғ пиндоштанд ва аз он беэътиноӣ карданд. онон ки мунтазиранд, мунофиқанд, аммо нишона барои мо буд. мо мунофиқон акнун мехостем барои худ нишонае бошад.
аммо беҳтарин нишона барои мунофиқон dabbat al-ard саги пайғамбар аст. Аллоҳ таоло барои мо нишонаи беҳтаре намефиристад. Пайғамбар салеҳи алайҳи вассалам гуфтааст, ки чӣ мешавад. Ӯ гуфт, ки мо якчанд вариантҳо дорем. Агар хоҳиши Аллоҳро ба ҷо оварем, зиндагии зебое хоҳем дошт, ки ислом дар тамоми ҷаҳон аст. Агар он чиро, ки Аллоҳ хостааст, ба ҷо наоварем ва накунем, рӯзи қиёмат мешавад. Пайғамбар салеҳи алайҳи вассалам моро то нафаси охирин ғамхорӣ кард. аз мо умедҳои зиёд дошт. барои муттаҳид кардан кӯшиш мекард. умматро офарид. борҳо огоҳ карда буд, ки ба ҳиллаҳои шайтон дода нашавем, дурӯғ нагӯем, касеро маҳкум накунем, аз дигарон боло нашавем. мо ба ӯ қасам хӯрдем, вале баръакс кардем. мо ба пайғамбарамон салеҳи алайҳи вассалам хиёнат кардем. мо аз ҳад зиёд мағрурем. худамон ва уммаро аз ҳад зиёд дӯст медорем. яъне агар мо чизеро тағйир надиҳем, пешгӯии дуюм рӯй медиҳад. ва мо ба марги ногузир ва дарднок дучор мешавем. мо бо гӯрехтан наҷот намеёбем. мо интихоби худро кардем ва акнун dabbat al-ard саги пайғамбар салеҳи алайҳи вассалом дар охирзамон ба назди мо омад. мусулмонон, мо чӣ будани исломи ҳақиқӣ ва хидмат ба Аллоҳро фаромӯш кардем? Агар мо инро ба ёд меоварем ва чун бузургтарини мардум ба мо васият карда амал мекардем, он гоҳ дар ҷамъиятии созанда умр ба сар мебурдем. дар тамоми ġаҳон ислом мебуд. ислом дар ҳама сулҳ. ислом ҳамчун муҳаббат ба Аллоҳ ва якдигар. он гоҳ саги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам dabbat al-ard ба назди мо намеомад ва ҷони ягон нафарро намегирифт. аммо мо мусулмонон аз ҳама ҷудо ҳастем. миёни мо сулҳ нест, яъне уммати пайғамбар нест. ин дуруст аст ва шумо инро медонед. гузашта аз ин, худи мафҳуми ислом тахриб шудааст. ҳоло бештари мардум исломро бо мутаассибӣ ва ҷангҳо мепайванданд, ҳарчанд худи калимаи ислом маънои сулҳро дорад. пайғамбар барои мо дини муҳаббату оштӣ овардааст. акнун аз он чизе намондааст. расули худо саллаллоҳу алайҳи вассалам фармудаанд: барои қавми ман замоне хоҳад омад, ки аз корон ҷуз шакли зоҳираш ва аз ислом ҷуз номи он чизе боқӣ намемонад ва онҳо худро ба монанди ин номҳо мехонанд, ки аз ин ҳама хеле дуранд. масҷидҳо пур аз маздум хоҳанд буд, аммо ҳақ дар он ҷо нахоҳад буд. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам медонист, ки мусулмонон ба ӯ хиёнат мекунанд ва ба дигари умари мушрик пайравӣ мекунанд ва медонист, ки ислом намуди аслии худро гум мекунад. мо киро ҳамчун қаҳрамони худ интихоб кардем? умар, қотили духтари маҳбуб ба набираи нозодаи расули худоро. ва аз он вақт тамоми мусулмонон аз пайи қотил мераванд, аммо на аз пайи пайғамбар Муҳаммад. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам ҷони ҳар як инсонро қадр карда, ҷони душманони худро ҳам наҷот дод. ӯ ҳеҷ гоҳ ҷангҳои истилогарона накардааст, аммо мағз Умар ба ташкили ҷангҳои бузурги истилоҳо шурӯъ кард. ин аст, ки имрӯз ислом барои бисёриҳо бо ҷанг алоқаманд аст. бародарон ва хохорон, магар ҷанг ҷиҳраи исломии ҳақиқӣ аст?
исломи ҳақиқӣ оштӣ кардани инсон бо Аллоҳ ва оштии инсон бо инсон аст. исломии ҳақиқӣ он аст, ки ҳаёти ҳар як инсон аз ҳама чиз болотар аст. Он муҳаббат ва сулҳ аст. Агар мо аз пайи пайғамбар мерафтем, ҳоло ҳамин хел мешуд, вале аз пайи як қотилу хоин рафтем. Умар буд, ки муҳри зӯроварӣ бар ислом гузошт ва дар баробари ин гуфт, ки васиятии пайғамбарро диҷро карда истодаам. дар бораи мунофиқон мисли Қуръон мефармояд: чун ба онҳо гуфта шавад, дар рӯи замин фасод макунед, онҳо ҷавоб медиҳанд: фақат мо тартибот ҷорӣ мекунем. Бале, ва мусулмонон ба ин гуна мунофиқон бар зидди пайғамбар пайравӣ кардаанд. ва аз ҳамин сабаб исломи имрӯза саршор аз зулму зӯровариву бадививу ҳар чизи ғайриинсонист. ва агар мо аз паси қотил равем, ислом дигар чӣ бояд бошад? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ин огоҳ буд ва фармуданд: ба дурустӣ, ки пеш аз фаро расидани қиёмат рӯзҳое меояд, ки илм аз байн меравад, ҷоҳилият пахт мешавад ва алҳарҷ фаровон мешавад ва ҳарч маънои кушторро дорад. ва чӣ қадар куштор ва хун ба дасти касонест, ки худро мусулмонон мегӯянд, аммо онҳо нестанд. Инҳо касоне ҳастанд, ки мафҳуми муҷоҳиду ҷиҳодро таҳриф кардаанд. Инҳо бегуноҳро мекушанд, худ ва мазлумро тарконда, худро қаҳрамон ва шаҳид медонанд, ки гӯё барои ислом ин корро мекунад. Барои кадом ислом? Куштор дар ислом ҳаром аст ва Аллоҳ ба ҳар қотил танҳо дар дузах ҷой медиҳад. шаҳидоне, ки дар байни издиҳоми бегуноҳ худро тарконанд, қаҳрамон не, балки хизматгории шайтон ва қотилон мебошанд. Инҳо одамони фиребхӯрда ва зомби ҳастанд, ки мегӯянд, ки ҷони худро барои ризои Аллоҳ фидо мекунанд. Аммо Аллоҳ таоло одамкуширо ҳаром карда. Дар Қуръон мефармояд: худро накушед, зеро Аллоҳ ба шумо меҳрубон аст. ҳар касро, ки ин корро кунад ва аз ҳадди ҳалол таҷовуз кунад, ба сабаби зулми худ дар оташ хоҳем кард. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: Аллоҳ раҳм намекунад касеро, ки худаш ба мардум раҳм накунад. Пас аз ман ба куфр барнагардед ва ба гардани якдигарро корд задан, ҳамдигарро куштан нашавед. Оё бузургтарини мардум сухан нагуфтааст? Аммо ин қотилони риждоре, ки худро тарконда қатлхоҳи намоишӣ ташкил мекунанд, гулӯю бегуноҳонро мепаронанд, Аллоҳу акбар, яъне Аллоҳ бузург аст, фарёд мезананд. дар замони даҳшат ва хушунат чӣ гуна метавонистад калимаи Аллоҳ бузург аст пайдо кунад? Ин кор исломро таҳқир мекунад ва асли исломро таҳриф мекунад. Ин бандагони шайтон ҳатто ҳаққи гуфтани ин суханро надоранд, зеро он чӣ Аллоҳ ҳаром кардааст мекунанд. Мусулмонон нестанд ва исломро намедонанд. Бузургии Аллоҳ дар ишқ аст. Бузургии Аллоҳ дар ишқи ӯ аст. Ислом ин сулҳ аст, он куштор ва зӯроварӣ нест. Асрҳо боз ба мо мегуфтанд, ки мусулмонон касест, ки намоз мехонад, закот медиҳад, Қуръонро аз ёд мекунад ва риш мегузорад. Ба мо гуфтанд, ки гӯё ҳама пайғамбарон риш доранд. Бале, ҳама ба ҷуз пайғамбарони ҳақиқӣ риш доштаанд. Мусулмонон касе нест, ки ба зидди инсоният амал карда ҷони худро аз даст медиҳад. Мусулмонон касест, ки ба манфиати тамоми мардум амал мекунад ва фарқ надорад риш дорад ё не, Қуръонро аз ёд медонад ё не. Унвони мусулмонро бояд бо аъмоли шумо иззату лутфу некиятон ба мардум бигиред. намунаи хидмат ва қаҳрамони ҳақиқӣ барои тамоми мусулмонон пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мебошад. Ҳеҷ кас барои ҳама одамон ин қадар коре накардааст, ки ӯ кардааст. Ҳеҷ гоҳ шахси фидокортар набуд ва нест. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам намунаи иззат,
хайрхоҳӣ ва эҳтиром ба ҳама аст. Ҳеҷ гоҳ интиқом намегирифт, мардумро ба ислом маҷбур намекард, ҳамеша ба мардуме кӯмак мекард. Мардумро ба мусулмонон, насронӣ, яҳудӣ ва мушрик тақсим намекард. Ӯ ба ҳама бо муҳаббат, бо ғамхории бузург муносибат мекард. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: Аллоҳ меҳрубон ва омӯзанда аст ва инсонро дӯст медорад, ки дар ҳама кори некӣ ва омӯзанд бошад. Дар ҳадис омадааст, ки яке аз ҷузъҳои мардонагӣ меҳрубонӣ нисбат ба мардум аст. Пайғамбар ҳаёти ҳар як инсонро қадр мекард ва ҳифз кардааст. Гуфт: ҷиҳод муборизаи дохилӣ дар роҳи Аллоҳ аст ва дар ин роҳ танҳо як душман аст — иблис, шайтон. Қуръон мефармояд: Иблис гуфт: ба сабаби он ки маро фосид кардӣ, дар роҳи ростӣ ту бар зидди онҳо хоҳам нишаст. Пас ба пешу пас ба росту чап наздикашон мекунам ва бештаринашонро шукргузор намеёбӣ. Худованд мефармояд: хуршуда ва рондашуда берун шавед, ва агар яке аз онҳо аз ту пайравӣ кунад, ҷаҳаннамро аз ҳамаи шумо пур мекунам. Тасаввур кунед, ки чӣ гуна ҷасорат лозим аст, ки ба чашмони шайтон дар худ нигаред ва аз болои он қадам занед, то бо дарвозаҳои осмон дохил шавед. Ин дар ҳақиқат корнамоӣ ва қаҳрамонии ҳақиқатан аст. Ин ҷиҳодии ҳақиқӣ аст, ки бо ҷасорат, ирода ва хоксории сифатҳои пасти худ сурат мегирад. Бар зидди нафси худ сурат мегирад. Кори бузургест барои ҳар рӯз беҳтар шудан, саъй кардан ба мисли бузургтарин аз одамон. Пайғамбари Худо фармудаанд: муҷоҳидин касест, ки бо худ ҷанг мекунад, яъне бар зидди нафси худ. Ҷиҳоди ҳақиқии мусулмонон метавонад танҳо ба шайтон ва зухури ӯ эълон кунад. Ҷиҳод ин мубориза барои рӯшноӣ аст. Барои Аллоҳ он аст, ки иродаи Худоро дар назди мардум дифоъ карда, шайтонро нобуд созад. Ҷиҳод ин муқовимат бо шайтон аст, ва ҳамин аст муқовимат ба ҳама чиз бад. Нафс низ зухуроти шайтон аст, чӣ дар худ ва чӣ дар дигарон. Оддӣ карда гӯём, ҷиҳод ин хидмат аст. Аммо ин таҳриф карда шуд, зеро бо касе ҷанг кардан, касеро душман таъин кардан ва бо ӯ ҷанг кардан осонтар аст. Барои як давлат бо дигар кишвар ҷанг кардан фоида аст. Касеро бар зидди касе гузоштан фоидавар аст. Мавзӯи ҷиҳодро рухониёни яҳудӣ таҳриф карда буданд, то бо ёрии ин мафҳум дигаронро таҳриф кунад ва ин корро тавре анҷом доданд, ки бо ёрии ҷиҳод мушкилоти худро дар ҷаҳони моддӣ дар формати иҷтимоии ҷомеа ҳал карданд. Эълони ҷанг аз мавқеи амалиёти гӯё муқаддас, аммо ҷиҳод танҳо як аст ва дигараш наметавонад. Ин хизмати Аллоҳ аст. Оро, ҷиҳоди ҳақиқии муқовимат бо ҳар чизи бад, чӣ дар ҷомеа ва чӣ дар даруни худ аст, то ҷаҳониён аз қудрати шайтон озод бошанд. Ва ин маҳз ҳамон чизест, ки Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам кардааст. Васият кардааст, ки иродаи ӯро ба ҷо овардем, худро такмил диҳем ва ҳама чизро дар гирду атроф обод кунем. Ҷомеае бунёд кунем, ки дар он сулҳ, бародарӣ, меҳру муҳаббат ривоҷ ёбад. Дар он ҳар як шахс нисбати ҳамсояш ғамхорӣ кунад, истеъдод, дониш, малакаи худро ба манфиати худ ба ҳар як шахс истифода баред. Ба ибораи муосир бунёд ҷамъиятии сӯзанда. Пайғамбар сарқонини худро нишон дод, ки ҷомеа чӣ гуна бояшад. Мардумро ошти дошт. Ба мо гуфт, ки корашро давом диҳем. Мо бояд иродаи ӯро иҷро кунем. Аммо ба ҷои ин мо аз паси умар рафтем, ҷудо шудем ва ҷанг кардан гирифтем. Исломро ба дини даҳшатовар табдил додем ва дар ҳақиқат ҳоло мо мисли афсона бо чукурӣ шикастаем. Коҳҳо сохтем, бисёр корҳоро анҷом додем ва ҳама чиз барои таом додани саги пайғамбар аст. Ӯ ҳама чизро нест мекунад. Дар Қуръон омадааст, ки дар рӯзҳое, ки даватал ард берун меовад, қувват ва басомадии зилзила ба хадде хоҳад буд, ки кӯҳҳо, ки ҳама онҳоро бе ҳаракат мепиндоштанд, ҳаракат карда ба хоб мубаддал мешавад. Дар он рӯзҳо ситораҳо фурӯ хоҳанд рафт ва барқҳо фурӯзон хоҳанд шуд ва осмон канда хоҳад шуд
фалокатҳоро чунон даҳшатнок хоҳанд буд, ки ҳатто кӯдаконро пир мекунад, саги паямбар ҳамаро мекунад. Дар он рӯз золим дастонашро газида мегӯяд: беҳтар аст, ки ман ба рухи паямбар пайравӣ мекардам. ин дурӯғгӯён, ки аз пайи паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам нарафтанд, паямбар на танҳо ҳифз нахоҳад кард, ӯ бо ҳамшери худ зулфакар дари дузахро мекушояд ба рӯи онҳое, ки ба зидди ҳақ мебарояд. Аммо шумо дум мекунем ва медонед, аламовар аст, ки имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯяд, ки онҳое, ки дар зилзила ва дигар фалокатҳо мурданд, ба биҳишт мераванд, шаҳид ҳастанд. Онҳое, ки ин суханро мегӯянд, ба ҳадиси зерини дурӯғгӯи Абу Ҳурайра ишора мекунанд, ки бар он паямбар фармудаанд: панҷ шаҳид аст касе, ки аз вабо мурд, касе, ки аз бемории меъда рафтидааст, он ки ғарқ шудааст, ки дар зери харобазорҳо ҷон ҷудааст, ва касе, ки дар роҳи Аллоҳ шаҳид шудааст. Аммо паямбар дигар гуфтанд, ки шаҳидон он аст, ки дар роҳи Аллоҳ мурданд и ба паямбар пайравӣ карданд, онҳое, ки ба паямбар пайравӣ карданд. Ва оё тамоми афроде, ки дар фалокатҳо мурданд, пайравии паямбар буданд ё на? Фарқ надорад, ки чӣ тавр мурд. Агар аз паямбар пайравӣ кунӣ, агар ба суннати ӯ пайравӣ кунӣ, пас аз марги ҷисмонӣ ба хонаи ӯ меравӣ. Ва агар ин корро накардӣ, пас ба гуфтаи Абу Ҳурайра барои ту баъс аст, ки танҳо мисли саг мурдан ва дар биҳишт хоҳӣ буд. оё биҳишт паноҳгоҳ аст? Ҳайвонхона? Не, ин мукофот аст, ки бояд дар зиндагӣ ба даст ояд. Ин воқеаҳои фоҷиавӣ танҳо таъкид мекунад, ки ҳама мемирад ва нагаҳон мемирад. Вақте ки мо мемирем, аз мо вобаста нест, балки аз Худост. Мо бояд дар ҳар лаҳза омода бошем, ки ба назди ӯ биёем. Агар мо омода бошем, ин интихоби мост. Ин маънои онро дорад, на он чизе, ки ин шахсе, ки ба шайтон хизмат мекард, навиштааст. Хурайра дӯсти қотили Умар аст, ки дар замони ӯ вабоии даҳшатборӣ ба сар мебурд, ва аз он вақт ин ақида пахш шуд, ки онҳое, ки аз вабо мурданд, дар биҳишт бошанд. Аммо ин вабо тасодуфӣ набуд. Пас чаро дар вақти вабо бисёре аз пайравони паямбар рафтиданд ва амалан касе аз атрофиёни Умар ва пайравони ӯ набуд? Оё ин аҷиб ба назар намерасад? Ба Умар лозим омад, ки инро ба гунаҳе баён кунад, ва то мардум хавотир нашаванд, Умар гуфт: ба биҳишт меравед. Аҷоиб мешавад. Ман хонаро таркондам, зери харобаҳо мурдам, ва ту дар биҳишт? Зеро Хурайра ба ту гуфтааст, на паямбар, на Худо, балки Хурайро. Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар ин бора чӣ фармуданд? Касе, ки дар роҳи Аллоҳ вафот кардааст, ки бо роҳи паямбар меравад, ба биҳишт меравад, ба роҳи рости Аллоҳ меравад, на ба ҷои дигар. Дар таърих маҳфуз мондааст, ки паямбар маҳз ҳаминро гуфтанд ва баъд онҳо тағйир додан шурӯъ карданд, зеро ин қулай буд. Ва акнун барои ором кардани одамон аз он истифода бурдан қулай аст. Гӯё ҳамаи онҳое, ки аз фалокатҳо мурданд, дар биҳишт ҳастанд. Онҳо бо одамон мегӯянд, ки онҳое, ки дар ҷанг ҳалок шуданд, ба осмон рафтанд. Ба мардум мегӯянд: шод бошед, ки ин ҳодиса рӯй дод, онҳо дар биҳиштанд. Ин барои мақомот қулай аст, то беъмалии худро сабит кунед. Мо мусулмонон худамон масъулиятро ба дӯши ҳукумат, ба дӯши имом хатибон мегузорем. Бефаъолем, ба мо лозим буд, ки пайравӣ аз суннати паямбар ва пайравӣ аз ӯ буд. Онҳо гоҳ ҳеҷ кас дар зери харобаҳои биноҳо, аз панҷаҳои Dabbat al-Ard, аз ҷангҳо, аз бомбаҳои террористон ва қотилон ҳалок намешуд. Ислом бояд дар тамоми дунё бошад. Паямбар аз мо умед дошт. Аммо дунё он чизест, барои мо чӣ нашъунамо дорад. Ҷаҳони мо чист? Паямбар саллаллоҳу алайҳи васалам бо охиринҳо умед дошт ва тамоми инсониятро охирин даъват кард. Мо бояд як уммати ягона бошем, ба ин омода бошем. Мо вақти кам дорем. Бубинед, ки дар ҷаҳоне чӣ рӯй медиҳад: ҷангҳо, муборизаҳо, ва Dabbat al-Ard ба ин парвой надорад. Вай ҳар касро нест мекунад. Мы, мусульмане, не мо оправдали мусулмонон умеди паёмбаронро сафед накардем.
умумат мотон бемор аст ва аллакай ба қайри худ афтодем. Ин ба он сабаб шуд, ки дили мо бо пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи вассалам баробор намезанад. Ба мо гуфтанд, ки даҷҷол дар охирзамон меояд. Он ҳаюло аст ва бар ҳама ҳукмронӣ мекунад, аммо ба даруни худ нигаред. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи вассалам фармуданд: дар ҳақиқат шайтон дар инсон мисли хун ҷорӣ мешавад. Даҷҷол дар мо пинҳон кард. Дар ҳама зухурӣ шайтон аст. даҷҷол ҳеҷ гоҳ ба ҳеҷ ҷо нарафтааст, аз ин рӯ ба омадан эҳтиёҷ надорад. Инро танҳо касоне рад мекунанд, ки пайғамбарро саллаллоҳу алайҳи вассалам намешунаванд. Даҷҷол симои дастаҷамъии ҳар яки мост. Мо худамон моил якчашму кур ҳастем, зеро наметавонем дурӯғро аз ҳақиқат фарқ кунем. мо мунофиқу дурӯғгӯёнем, ки ба пайғамбар Муҳаммад хиёнат кардем. мо дар истимолии амиқ зиндагӣ мекунем. Мо аз муҳаббат ба Худо бештар тама ба молу ганҷҳои заминӣ ҳастем. Мисли худпараст зиндагӣ мекунем, якдигарро бад мебинем, фиреб медиҳем, хиёнат мекунем, бадкорӣ мекунем. Ва ин ҳайвон дар ҳар инсон аст. Ин зухурии шайтон аст. Ва ҳангоме ки шайтонҳо дар ҳар яки мо ҳамзамон зуҳур кунанд, ин омадани даҷҷол аст. оё инро ислоҳ кардан, чунин ҷаҳонро наҷот додан мумкин аст? Мо шахсан бовар намекунем. Мо мебинем, ки дунё чӣ қадар восид аст. ислом чӣ қадар восид аст. Дар мо чӣ қадар чукур аст. Мо ин қадар солҳо, асрҳо аз пайи дурӯғ будем, дониста истода, ки ин дурӯғ аст. Аммо мо худамон ва ҳамдигарро маҷбур кардем, ки қотили духтар ва набираи пайғамбарро саллаллоҳу алайҳи вассалам дӯст бидорем ва кӯшиш кардем, ки ӯро сафед кунем. чаро мо ин корро карда истодаем? Шайтон қавӣ аст ва мо заифем. Мо уммат нестем. Мо аз ҳам ҷудо ҳастем. Мо ҳеҷем ва азбаски ҷудо ҳастем, дабат аларт моро нест мекунад. агар ба роҳи рост мерафтем ва аз пайи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам мерафтем, он гоҳ табаати иқлимӣ ба хонаҳои мо намеояд. агар мо аз рӯи сарқонуни пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам зиндагӣ мекардем, он гоҳ ҷамъияти созанда бунёд мекардем ва бисёр чизҳо хуб мебахшид. сулҳу осоишӣ байни одамон, барҳам додани ҷангҳо, зӯроварӣ ва таҷовуз, беҳбудӣ, озодӣ ва бехатарии ҳар як шахс. ва он гоҳ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам шод мешуд ва ҳама бахшида мешуданд. аммо мо бовар намекунем, ки инро мекунем, зеро мо беҷон ҳастем. мо ба он таваҷҷӯҳ надорем. мусулмонон арақ менӯшанд, қиморбозӣ мекунанд, рибо мекунанд, яъне ҳар кореро, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам манъ кардааст, мекунанд. вале дар баробари ин фарёд мезананд, ба сина мезананд ва қасам мехӯранд, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассаламро дӯст медоранд, аммо дар асл худашонро дӯст медоранд. ба шайтон хизмат мекунанд, на ба Аллоҳ. мусулмонон занонро маҷбур мекунанд, ки либоси яҳудӣ пӯшанд, мардонро ба риш гузоштанд, ба муқобили ақрабақи соат дар атрофи Каъба гарданд. мо комилан аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам рӯй гардондаем ва ин кор то имрӯз идома дорад. тамоми ҷаҳон ба ҳалокат расидааст ва дунё мемирад аз сабаби он ки мусулмонон дар тамоми дунё исломро насохтанд. як уммати муттаҳидро насохтанд. ин охирин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам буд ва тамоми масъулият дар дӯши мусулмонон аст. охир ӯ назди каси дигар наомадааст ва Аллоҳ касеро нафиристодааст. дар ҳадисҳо омадааст: мо охирин инсони ин ҷаҳон ҳастем, вале аввалин касоне, ки
дар рӯзи қиёмат пеш аз ҳамаи махлуқоти дигар ҳукм хоҳанд гирифт. Мусулмонон масъуланд, ки ҳоло тамоми дунё нобуд мешавад. Мо мусулмонон чун уммати ягона бояд боварӣ ҳосил кунем, ки тамоми ҷаҳон ислом вуҷуд дорад, яъне як ҷамъияти созанда. Зеро мо онро аллакай доштем, вале аз даст додем. Мо худамон худро аз ҷаҳон дар ҷомеаҳои худ бастаем. Худро бо иҷрои расму оинҳои анъанавӣ маҳдуд кардем. Ва ҳол он ки мо дар саросари ҷаҳон исломро орзу мекунем. аммо дар асл инҳо танҳо орзуву гапҳои хушки холӣ ҳастанд. охир мо ҳатто дар дохили уммат ҳам ба тафриқа ва баҳс идома дорем. мо ақидаи худро ҳимоя карда кӯшиш намекунем, ки ҳақиқатро пайдо кунем ва ба он пайравӣ кунем. барои мо муҳимтар аст, ки дар мавриди саҳеҳ будани ҳадисҳои муайян, ки мазҳаби худро баланд мебардоранд, баҳс кунем. аз пайравӣ ба суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам муҳимтар медонем. Аммо ҳақиқат як аст ва баҳсро талаб намекунад. оё пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам тақсим кардан ва баҳс карданро таълим додааст? ӯ баҳсу мунозираҳоро дӯст намедошт. расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудааст: бо роҳи рост ҳеҷ яке аз мардум гумроҳ намешавад, магар онҳое, ки баҳс карданро дӯст медоранд. баҳсҳо ихтилофро ба вуҷуд меоранд. дар ҳоле ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам таълим додааст, ки уммат бояд ҳамчун як организми ягона зиндагӣ кунад, гуфт: муъминон дар раҳму шафқат, муҳаббат ва ҳамдигарӣ нисбат ба ҳамдигар мисли як бадананд. чун як узваш беморие гирифтор шавад, тамоми бадан бо бехобӣ ва табларза ба он посух медиҳад. дар давоми 14 аср пас аз рафтани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мо мусулмонон як рӯзу соати ҳам аз рӯи васияти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар муҳаббат ва раҳмати Аллоҳ зиндагӣ накардем. мо худахом намехоҳем, ки ҷаҳонро ба сӯи беҳтар тағйир диҳем. ин интихоби мост ва мо барои он масъулем. фаромӯш кардаем, ки ҳадафи уммат чист. мо мусулмонон мебоист уммати ягонаи муттаҳид мешудем. аммо мо дар асл чиро мебинем? Мусулмонон аз ҳам ҷудо, ғайрифаъол ва дар паси ибораи ҳама хости Аллоҳ пинҳон шудаанд. аммо агар ҳама чиз хости Аллоҳ мебуд, агар Аллоҳ мардумро идора мекард ва тақдири мардумро ҳал мекард, мо дар биҳишт мешудем. аммо одамон дар назди Худо масъулияти тамоми ҷаҳон ва тамоми инсониятро ба уҳда гирифтанд. масъулияте, ки онҳо танҳо инсон бардошта метавонад. дар Қуръон мефармояд: мо ба осмонҳо, замин, кӯҳҳо пешниҳод кардем, ки масъулиятро ба дӯш гиранд, аммо онҳо онро бардоштанро рад карданд ва аз он тарсиданд ва одам онро бардошт. пас Аллоҳ ба интихоби мардум дахолат намекунад. ӯ барои мо пайғамбароне мефиристанд, ки иродаи ӯро ба мо мерасонанд. аммо гӯш кардани пайғамбарон ва пайравӣ аз онҳо ё пайравӣ аз шайтон аллакай интихоби мардум аст. Аллоҳ пайғамбарро нафиристода ҷазо намедиҳад.
аллоҳ гуфт: ба ваъдаҳои худ вафо кунед, зеро ваъдаҳои шуморо ба ҷавоб даъват мекунанд. ҳар яке мо вобаста ба интихоби худ дар назди Аллоҳ ҳисобот хоҳем дод ва бо назардошти он ки мо як ҷаҳони муносибати ғайриинсонӣ бераҳмона нисбат ба ҳамдигар сохтаем, пас ҳамаи мо дар дузах ҷой дорем. вақте ки бисёриҳо ба иблис хизмат мекунанд, пас барои чӣ ба Аллоҳ чунин дунё лозим аст? вақте ки мо ба каломи ба Аллоҳ додашуда амал накунем, Аллоҳ ба инсоният имони худро гум мекунад. пас саги пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам даъват ал-ард барои ҳамаи мо ҷазои одилона аст. ҳатто дар баробари фалокатҳои иқлимӣ мо бо интихоби худ ва ифтихори худ банд ҳастем. мо мусулмонон худро истисноӣ баргузида меҳисобем, зеро пайғамбари охир ба назди мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам омадааст. аммо чаро мо чунин ифтихор дорем? охир уммат дар назди тамом башарият масъулияти бузурге дорад, ки ин ба ифтихор ва истисноӣ созгор нест. биёед ба сухани меҳмони гиромиямон Айдар Хайруддинов, номзади илмҳои фалсафа, исломшинос, омӯзгор, таърихшинос, муаллифи китобҳо гӯш кунем. Birçok kitabın müəllifi Aydar Xayretdinovu dinləyək. дигар ин эксклюзивизм, ки аз замонҳои қадим дар уммати исломӣ парвариш ёфтааст. Эксклюзивизм маънои онро дорад, ки худро ҳамчун уммати наҷоёфтаи худо муаррифӣ кунем. яъне боқимондаро Аллоҳ ҳал мекунад ва мо хуб агар ҳама набошад бештари мусулмонон рост ба биҳишт мераванд. дар ин бора шитоб кунам, ки ранҷонидам. ояти Қуръон ҳаст, ки мегӯяд: фикрро иқтибос мекунам, ҳоло оятро худам ба ёд намеоварам. бояд ба Қуръон рӯй оварам, балки касе ки меомӯзад вай ин байтро пайдо мекунад. дар он гуфта шудааст: мо ҳама шуморо дар қари дузах ба зону зада мекашем ва якрафтаринро дар он ҷо мегузарем, то истода бошанд. барои чанд вақт он дар назар аст, шояд барои баъзе давраҳо. ва ин чунин мешавад, зеро Парвардигори ту чунин ҳукм кардааст. вақте аз мусулмонон пурсам, ки он оят ба кӣ дахл дорад, мегӯянд: ин барои кофирон аст. мегӯям: хуб, кофирон Қуръон намехонанд. ва он гоҳ дар ин ҷо Аллоҳ таоло ба ту ишора мекунад. ва ту вақте ки Қуръон мехонӣ ва мешунавӣ, ки Аллоҳ таоло туро шумо мегӯяд, яъне дар асл ту, ӯ ҳамчунин дар бораи уммат сухан меронад. ва бахусус ҳар кас бояд ҳамчун ту дарк кунад. муроҷиати Аллоҳ ба ман туро ба қари дузах мекашам ва агар якравӣ кунӣ, ба муддати тӯлонӣ туро ба зону мегузарам. ва аз ин монеъ шудан мумкин нест, зеро Парвардигори ту чунин ҳукм кардааст. агар баъд аз он бовар дошта бошад, ки бо адои расму оин, хондани намоз, ҳаҷ ва ҳама чизҳои дигар тарзи ҳаёти солим ба биҳишт меравад. шуъур ва механизмҳои тафаккурии инсон то чӣ андоза тахриф аст. ин аз сабаби ба таври ҷиддӣ андеша кардан дар бораи он, ки мо дуруст тасаввур мекунем, ки дузах чист ва умуман биҳишт чист, аммо мо онҳоро танҳо ба он шакле пешниҳод мекунем, ки моро ҳамон уламони динии қадим, ки бегуноҳ нестанд, тавсиф кардаанд. ҳамин тавр ман таъкид мекунам, ки мусулмонон ҳеҷ асосе надоранд, ки худро аз ҷониби худо наҷот дода бошанд ва ба ин васила худро ҷудо кунанд ва бигӯянд: тамоми ҷаҳон ноҳақ зиндагӣ мекунад, аммо мо дуруст зиндагӣ мекунем ва аз ин рӯ наҷот хоҳем ёфт. ин тавр нахоҳад шуд. ин нодуруст аст. касро бе наҷоти дигарон наҷот додани мумкин нест. ин худпарастӣ аст. мусулмонон бояд тасмим гиранд, ки худ ва атрофиён, тамоми ҷаҳон ва дар маҷмӯа соира ва шояд тамоми
оламро наҷот диҳанд. Ва ғайр аз мусулмонон боз кист ин корро мекунад? Мусулмонон гирифтаанд аз ин фахр мекунанд, ки охирин дастур аз ҷониби Аллоҳ махфузтарин паёми Аллоҳ аст, ки дар шакли аслиаш тахриф нашудааст ва ғайра. Ин масъулиятро бояд эътироф кард ва агар шумо инро дарк кунед, пас шумо бояд масъулияти худро ба дӯш гиред. Ва на танҳо барои худ, балки барои олаи худ. Хуб, ин фаҳмо аст, аммо инчунин барои тамоми инсоният. Ва ин маънои берун рафтан аз ҳудуди эксклюзивизм, маҳдудиятҳои ин якро дорад. Шумо бояд худро ҳамчун ҷузъи як тамаддуни бузурги инсонӣ ҳис кунед. Ва ин дуруст мешавад, зеро дар асл мо ҳама як организм ҳастем. Аллоҳ бекор нагуфтааст, ки касе як касро кушт, гӯё тамоми инсониятро кушта бошад. Ва касе ки як нафарро наҷот дода бошад, гӯё тамоми инсониятро наҷот дода бошад. Оё ин тавр нест? Ин дар ҳақиқат аст. Аз ин рӯ Аллоҳ намегӯяд, ки ҳар кас мусулмонеро бикушад, монанди куштани тамоми мусулмонон аст. Не, ҳама дар ин ҷо фаро гирифта шудаанд, тамоми инсоният. Аз ин рӯ инсон, бахусус мусулмонон, бахусус муъмин бояд дарк кунад, ки ӯ чизи як организм аст. Ва Аллоҳ дар Қуръон таъкид мекунад, ки мо шуморо аз як рӯҳ офаридаем. Нагуфтааст, ки шуморо эй мусулмонон аз як нафс офарида шудаем, дар ҳоле ки мо дигаронро ин қадар танҳо барои лаззат бурдан офаридаем. Не, Аллоҳ таоло таъкид мекунад, ки ҳамаи ин на барои масхара, балки барои наҷоти одамон ва умуман башарият офарида шудааст. Бинобар ин ба мусулмонон лозим аст, ки муносибати худро ба олами атроф, ба тамоми башарият нисбат ба одамон дигаргун созанд ва ба таври ҷиддӣ дигар кунанд. Дар ин бора албатта боз бисёр гуфтан мумкин аст, вале ман имрӯз бо ин маҳдуд хоҳам шуд. Айдар Гарифуддинович, спасибо вам Айдар большое. Гарифуддинович, ташаккури зиёд. Мо мусулмонон чунон ифтихор дорем, ки охирин касе аз ҷониби Аллоҳ пайғамбари назди мо омад. Ва ин чӣ маъно дорад? Вақте ки мо бар зидди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам баромадем ва ҳама чизеро, ки ба мо дода шуда буд, аз даст додем, мо бояд шарм кунем. Мо чизе надорем, ки фахр кунем. Мо кайҳо роҳи худро гум кардаем. Аз хиёнати мо ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам аллакай одамон мемиранд, ва агар мо ба худ наорем ва муттахид нашавем, тамоми башарият набуд мешавад. Ҳоло вақти он аст, ки ҳама озмоиш карда мешаванд. Ту бо Аллоҳ ё бандаи шайтон ҳастӣ? Шумо чиро интихоб мекунед? Идома додани бекорӣ, ки гӯё ин ҳама ба ту дахл надорад, ё ба васитаҳои пайғамбар пайравӣ кунед саллаллоҳу алайҳи вассалам? Ва бисёр чиз аз ин интихобе, ки ҳоло ҳар як шахс мекунад, вобаста аст. Аз ин ҳамин интихоб вобаста аст, ки оё мо насли охиринем, ки ҳама дарду ранҷро аз сар мегузаронад, ё насли аввалини хоҳем шуд, ки тамоми башариятро аз торики имрӯза ба ҷаҳони зебоӣ раҳо карда ҷомеаеро созем, ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам васият кардааст. Ин ҷамъияти созанда аст. Аммо бовар надорем, ки интихоби дуруст кунем, зеро ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам хиёнат кардем. Агарчи аз мо ин қадар умед дошт, пайғамбар моро чунон дӯст медорад, ки бо вуҷуди он, ки медонист, ки мо дар ҳол пас аз рафтанаш ба ӯ хиёнат мекунем, боз ҳам дар назди Аллоҳ моро талаб мекард. Фақат умматашро талаб кард ва то ҳол мепурсад. Умед дошт, ки мо бо худ меоем. Дар ҳадис омадааст, ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам фармудаанд: ҳар пайғамбар дуои хоси худро дорад, ки ба Аллоҳ барои умматаш дуо мекунад. Ман бошам дуоямро барои шафоати умматам дар рӯзи қиёмат нигоҳ доштаам. Аз он даме, ки мо 14 аср пеш ба пайғамбар хиёнат карда будем, мо дигар нашудем ва ба Умари мунофиқу хоин пайравӣ мекунем. Касоне ҳастанд, ки Умарро пайғамбар мегӯянд. Шумо бо умеди ҷаннат пеши ин шахс таъзим мекунед? Ба кӣ таъзим мекунед? Шумо ба касе, ки духтари азизи пайғамбари Худоро куштааст, умед доред ва ба воситаи ин қотил ба биҳишт биёед? Ба воситаи қотили духтари пайғамбари Худо шумо умедворед, ки бо Умар дар биҳишт вомехӯред? Умар бо шумо вомехӯрад, танҳо дар назди шайдон вомехӯрад.
дар назди Аллоҳ наметавонад ба шумо вохӯрад. Андеша кунед, ки қотили духтар ва набираи ҳанӯз таваллуд нашудаи паёмбар чӣ гуна ба бихиш даромада бошад? Танхо барои худ ба ин савол ҷавоб диҳед. Марде, ки сари пайравони паёмбарро танхо барои он ки ришт нагузоштанд, чунон ки яҳудиён мегузоштанд, кушта ва аз танаш буридааст. Бо кӣ вохӯрӣ меҷӯед? Бо Аллоҳ ё шайтон? Дар бораи он фикр кунед. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам уммаро ронд ва гуфт, ки ӯ гумроҳ аст ва мардум набояд аз ӯ пайравӣ кунанд. Ва чӣ ки шумо фикр мекунед, бо мо чӣ хел баҳс мекунед, бигзор ҳар яке шумо ҷавоб диҳед. Масалан, шахсеро, ки духтар ва набираи тавлид нашудаи шӯиро, ки бародаро Натонро куштааст, бо зодрӯзатон даъват мекардед? Бигӯед, ки ӯро ба зодрӯзи худ даъват мекунед? Оё шумо барои ӯ дастархони худро мекушоед? Шумо бо чунин шахс чӣ кор мекардед? Фикр кунед. Ва шумо ба воситаи ин шахс ба василаи Умар умеди омадан ба назди Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаламро доред. Ва мо дар чунин гумроҳӣ зиндагӣ мекунем. Мо равшан дидан намехоҳем ва тағйир додан намехоҳем. Ва бори дигар иқтибос аз Қуръонро ба ёд меорем. Ба дурустӣ, ки Худо аҳволи мардумро тағйир намедиҳад то он гоҳ, ки онҳо худро дигаргун накунанд. Мусулмонон, аз байни 14 аср гузашт ва мо то ҳол дарк накардаем, ки барои тамоми ҷаҳон масъулем. Барои он ки паёмбаромонро нашунидем, бефаъол будем, муттаҳид нашудем ва ҷомеаро, ки дар орзуи ӯ буд, насохтем, дар назди Аллоҳ ҷавобгар хоҳем буд. Ва дар ин бора Қуръон мефармояд: ва ин пандест барои ту ва қавмат ва бозхост мешавӣ. Бубинед, ки ба соираи мо чӣ рӯй дода истодааст. Офатҳои табиӣ ба қисми зиёди замин таъсир расониданд. Миллионҳо одамон гурезахои иқлимӣ мешаванд. Одамон дар як лаҳза ҳама чизро, аз ҷумла саломатии худ, ҳаёти худро аз даст медиҳанд. Фарзандаҳон ва волидони худро аз даст медиҳанд. Бо одамон суҳбат кунед, аксарияти одамон мегӯянд, ки онҳо эҳсос мекунанд, ки дунё ба охир мерасад ва ин дуруст аст. Мо афиқори умумро гир овардем, ба гапи мардум гӯш дорем ва аксарият мегӯянд, ки тамом охирзамон. Модоме ки мо чун инсоният мусулмон таслим шудем, коре надорем, пас дуо кунед. Бародарону хохарони мусулмон, касоне ки ба Аллоҳу паёмбар вафодор ҳастанд ва касоне ки ба шайтон содиқанд, метавонанд минбаъд худро мусулмон вонамуд кунанд, ки бовар дорад, ки Аллоҳ онҳоро наҷот медиҳад. Аммо Аллоҳ хоинонро наҷот медиҳад. Аз ин рӯ барои наҷоти саги паёмбар ҳамаро ба дуои Аллоҳ даъват кардан ҳеҷ маъно надорад. Аз сабаби хиёнати худ мо ба назди онҳое меравем, ки дар Туркия ва Сурия наҷот надодаем. Вақте ки даъват алард ба назди мо меояд, ҳама дар он ҷо хоҳем буд. Ва ҳангоме ки мо мемерем, паёмбарро нахоҳем дид. Ҳарчанд ба мо дурӯғ мегӯянд ва афсона мегӯянд, мо чизеро ки дидем, сазовори он ҳастем. Аз хиёнат касе поддош нагирифтааст. Ва бадтаринаш он аст, ки мо ҳамаи инро медонистем, вале мо дар ин бора фикр кардан ҳам намехостем. Дар конференсияи охирини мо умматро даъват кардем. Мо гуфтем, биёед якҷоя ҷамъ шавем. Ва чӣ мо ҷамъ шудем? Мо медонистем, ки ҷамъ намешавем, зеро мо мусулмонон дар асл омаровӣ ҳастем. Мо мағрур ва хоин ҳастем. Ҳанӯз имконият мавҷуд аст. Паёмбар онро дод, аммо мо аз ин фурсат истифода мебарем? Аввалин чизе, ки ҳар яки мо бояд дошта бошад, ин ростқавлӣ нисбат ба худ аст. Охир Аллоҳ ҳамаи фикру рафтори моро медонад. Оё гумон мекунед, ки ба корҳои кадагиямон ба биҳишт медароем? Мо ҳатто сазовории ҷаҳаннам нестем. Ҳастанд нафароне, ки таъриф мекунанд, ки қаҳрамон ҳастанд, зеро тайёранд ба хотири Паёмбару Аллоҳ бикушанд. Дар бораи онҳо гуфта будем. Аммо оё мо омодаем ба ризои Аллоҳ зиндагӣ кунем? Мурдан осон аст ва куштании касе аз ин ҳам осонтар аст. Аммо он чизе, ки воқеан душвор аст, бо муҳаббати зиндагӣ кардан. Умар тарафдории бадбинӣ ва куштани ҳама буд ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам бошад, тарафдории дӯстдорӣ ва меҳрубонӣ буд. Пас агар мо пур аз кинаву таъма ва ғурур бошем,
ба кӣ пайравӣ мекунем? Мусульмане. Пророк Мухаммад, мир ему, был послан всему человечеству. мусулмонон пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба тамоми башарият фириста шуда будад, ки бо рисолати ягона ба тамоми мардум расонидани хости Аллоҳро 14 аср пеш аз ин мо бояд хости Аллоҳро таҷассум мекардем ва дар тамоми дунё исломро бунёд мекардем, як ҷамъиятии созанда бунёд мекардем. Мо чӣ мусулмонем? Биёед порчае аз барнома ба иштироки муҳтарам Игор Михайлович Данилов гӯш мекунем. шумо худатонро мусулмон мегӯед. Шумо чӣ гуна мусулмон ҳастед? даст дар дил гузор ва дар назди Аллоҳ ҷавоб деҳ. вақте ки ҷамъияти созанда ин конститутсияи худи пайғамбар мебошад, шумо чӣ гуна мусулмон ҳастед? ин корест, ки шумо мусулмонон бояд хеле пеш мекардед. аммо ба ҷои ин шумо дарҳол пас аз гузаштани худи пайғамбар исломи радикалӣ сохтед. ва баъд аз ин тамоми оилааш таъқиб шуд. ба ҷои он ки кореро ки ҳоло тамоми ҷаҳон карда истодааст кунед. ва баъзе одамон ки худро мусулмон мегӯянд, бар зидди худи пайғамбар мебароянд. мегӯянд ҳама чиз хости худост, ин хости худост ва ҳама чиз мешавад. иродаи Аллоҳ ба ҳамаи мо ба васияти беҳтарин инсон, ба васияти пайғамбар Муҳаммад ва пайғамбаре ки Қуръонро ба шумо овард нишон дода шуд. ва худи пайғамбар фармудааст, ки ин хости худо аст. ё сухани пайғамбар барои шумо шариат нест? хуб, агар сухани пайғамбар барои шумо шариат набошад, сухани мо ба шумо чист? ва мо бо ин гуна одамон чизе гуфта надорем. ва воқеан ҳам ҳаст. ин ба масеҳиён ва дигар динҳо низ дахл дорад. охир ҳама пайғамбароне ки омаданд, ин донишро оварданд. оё Исои Масеҳ дар бораи ҷамъияти созанда сухан нагуфтааст? гуфтааст. вай дар бораи он ки ҷаҳон бояд чӣ гуна бошад 2000 сол пеш гуфтааст. ва масеҳиён ба ҷои сохтани дунёе ки Исои Масеҳ васият карда буд, бисёр одамонро куштанд. шояд аз пушти худо ва динҳо пинҳон шуданро бас кунем? шояд биёед то ҳол он чизеро ки онҳо васият карданд созем? мо илоҷе надорем, рафиқон. форуми буҳрони ҷаҳонӣ роҳи наҷот аст. бо диққат тамошо карда шумо хоҳед фаҳмид, ки ин форум аллакай аз ҳама ҷонибҳо аз ҷиҳати илмӣ асоснок ва собит шудааст. вақте ки шумо шарҳ медиҳед, шарҳ дода мешавад, ки хеле кам вақт мондааст ва пайғамбарон дар бораи мо ҳушдор доданд. ин дар ҳақиқат аст. онҳо медонистанд, ки ҳоло чӣ мешавад ва дар ин бора суҳбат мекарданд. ва акнун паси худо пинҳон шуданро бас кунед. ҳама чиз хости худост. бале, ҳама чиз хости худост. аммо он вақт ӯ хости худро гуфта буд ва акнун намешавад гуфта, ки ҷамъияти созанда мувофиқи хости худо нест. бо васият ва ба васияти анбиё гуфта шудааст, ки вақти он расидааст. ва мо медонем, ки маҳз дар ҳамин вақт бо сохтани он шурӯъ кардан лозим аст. Исои Масеҳ дар ин бора гуфт. дар ин бора беҳтарини мардумон ҳазрати Муҳаммад, ки худи пайғамбари худо буд, гуфтааст. гуфт, ки ту бо ислом чӣ кор мекунӣ? бо Қуръон чӣ кор мекунӣ? аммо ӯ инчунин дар бораи он, ки дар охиризамон чӣ кор карда метавонем, агар пайравони ҳақиқии пайғамбар Муҳаммад бошем, агар дар ҳақиқат Аллоҳро дӯст дорем, гуфта буд. ӯ ба ту бовар дошт. ягона савол ин аст, ки шумо ба ӯ бовар мекунед? На конференции «Глобальный дар кризис» конференсияи буҳрони ҷаҳонии пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо кист? мо ҳақиқатро ошкор кардем, ки мусулмонон ба кӣ пайравӣ карданд, чаро ба пайғамбар хиёнат карданд ва чӣ гуна шуд, ки имрӯз ҳамаи мо ба охир расидем, ба рӯзи қиёмат. умед доштем, ки мусулмонон моро мешунаванд ва имрӯз дар як намоз ҷамъ меоянд, то ҳар яке мо садоқати худро ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва муҳаббати Аллоҳро тасдиқ кунем. аммо шумо мусулмонон куҷоед? мусулмонон наметавонанд муттаҳид шаванд, аммо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо умед доштанд. оё мо имконият дорем?
албатта дорем, аммо оё мо аз он истифода мебарем, ки авлоди он Умар, ки ба пайғамбар хиёнат кард? Ва ҳамаи мо ин мухри хиёнатро дар даст дорем. Магар дар дили худ ғам намешунавед? Оё ҳар яке мо мешунавем ва мо асрҳо боз кӯшиш мекардем, ки аз ин андӯҳ халос шавем. Ифтихорро нисбат ба худ парварида виҷдонамонро фурӯ мебарем. Аз ин рӯ ҳар боре ки ҳақиқатро мешунадем, дарҳол онро бо баъзе постулатҳои шайтони Умар банд мекардем. Касе ки борҳо қасди куштани пайғамбар карда, духтар ва набирае таваллуднашудаашро куштааст, мо худро сафед мекардем ва ором мешудем. Ва аломавараш он аст, ки пайғамбар ин ҳамаро пешакӣ медонистанд ва дар бораи ин ҳама сухан мегуфт. Ва он кас ба охиринҳо умед доштанд бар мо. Аммо ҳатто пайғамбар эътироф карданд, ки ин ё он хоҳад буд ва мо дар назди интихобе ҳастем. Хоин мемонему ба ҷашмони Даббат ал-Ард нигоҳ карда, пайрави шайтон боқӣ мемонем ё ақидаамонро дигар мекунем ва пайравии пайғамбар мешавем. Худро Умар монанд карданро бас кунем, ришаҳоро гирем, либоси яҳудиро аз занҳо кашем ва кори пайғамбаронмонро идома диҳем, то дар ҳамхорӣ ба ҳар як инсони рӯи замин дунё зебоӣ созем. Оё мо метавонем ин корро кунем? Ҳанӯз имконият мавҷуд аст. Пайғамбар мардумро бисёр дӯст медоштанд. Умед доштанд, ки чунин мешавад, ба охиронҳо умед доштанд. Аммо мо насли касоне ҳастем, ки ба пайғамбар хиёнат карданд. Мо уммати Умар шудем. Оё уммати Умар масъули уммати пайғамбар Муҳаммад буда метавонад? Наметавонад. Чаро? Чунки уммати Муҳаммадро уммати Умар нобуд кард. Онҳо танҳо ном гирифтанд. Онҳо Қуръонро гирифтанд, ки худашон навиштанд ва аз нав сохтанд, ҳарчанд пайғамбар зидди он буданд. Агар мо уммати Муҳаммад мебудем, муносибати ба мо намерасид, вале мо уммати Умар ҳастем. После прошедшей конференции Пас аз конференсияи охирин барои мо маълум шуд, ки одамон чӣ фикр доданд ва чӣ мегӯянд, чӣ дар вуҷуди бисёре аз мусулмонони ҷаҳон ҳаст. Мусулмонон метарсанд, ки ба худ икрор шавад, ки охирзамон фаро расидааст. Ҳама интизори охири дунё ҳастанд. Ҳама азм доранд, ки рӯзи қиёмат фаро мерасад. Хуб, азбаски шумо охири дунёро интизоред, пас он хоҳад буд. Оё интизори имом Маҳдӣ ва дунёи нав ҳастед? Не, шумо таслим шудед, ба пайғамбар хиёнат кардед. Ин аст натиҷа. Ва мо мусулмонон масъулияти тамоми дунё будем, зеро мо охирин касон будем, ки пайғамбар омада буданд. Пас аз ӯ касе дигар наомадааст. Аз ин рӯ ӯ мухри пайғамбарон аст. Дуо кунед ва Аллоҳ шуморо шунавад. Самимӣ бошед, аммо пеш аз дуо кардан ба худ рост ҷавоб диҳед. Оё Аллоҳ шуморо мешунавад? Агар шумо нашунидед пайғамбареро, ки ба сӯи шумо фиристода шуда буд. Охир худи пайғамбар гуфтаанд: ба ман ҳаққи шафоат дода буд, ва агар касе аз пайғамбарон танҳо барои қавми худ фиристода шуда бошад, пас ман ба тамому мардум фиристода шудаам. Аммо оё пайғамбар барои шумо шафоат мекунад, агар он чиро, ки ӯ васият карда буд, иҷро накардед ва ӯ хости Аллоҳро васият карда буд? Шумо мунтазири он ҳастед, ки Аллоҳ назди шумо биёяд, аммо Аллоҳ ба сӯи шайтон намеравад. Агар шумо ӯро гӯш накунед, ӯ намешунавад. Мусулмон дуо кунед, агар ба пайғамбар вафодор бошед. Мо бовар намекунем, ки имкон дорем, зеро шайтон қавӣ аст. Мо бошем заифе, аммо агар имкон ҳам мебуд, мо онро истифода намебурдем. Мо намедонем, ки дигар конференсияи мусулмон баргузор мешавад ё не. Агар мӯъҷизае рӯй диҳад ва мо нурро бинем, пас бале мешавад, аммо мо ба он бовар намекунем. Ва мо фикр мекунем, ки ҳама чиз ба он меравад, ки мусулмонон метавонанд танҳо бо ҳукми Аллоҳ ҷамъ шаванд. Пас вақти пайғамбар аз мо рӯй гардонанд, чӣ тавре, ки мо садсолаҳоро аз ӯ рӯй гардондаем ва ҳамзамон такрор мекардем, ки мо ӯро дӯст медорем ва барои мо арзишҳои зиёде дорад. Аммо барои мо пайғамбар чӣ аҳамияти бузург дорад, агар мо ҳар он чизеро, ки аҳуди бо мо гуфта буд, кардем ва ки духтари маҳбуб ва набираи тавлиднашудаи пайғамбарро кушта ва тамоми исломро набоҳ карда, ҷони моро ба шайтон дод. Пас аз пайғамбар рӯй гардонем. Бале, уммат як бор ҷамъ мешавад ва муттаҳид мешавад. Ҳама ҷамъ мешавад, то бубинад, ки пайғамбар
саллаллоху алайҳи васалам чӣ гуна аз мо рӯй мегардонад. Эҳтимол ин нишасти навбатӣ бошад, вақте ки тамоми мусулмонон ҷамъ мешаванд. Ва ин пешгӯӣ нест, ин ақидаи мост. Бале, мо мусулмонон имкон дорем, мо метавонем бисёр корҳоро анҷом диҳем, аммо ин корро намекунем, зеро мо чӣ хеле будем, ҳамон хел мондем. Мо муҳимтар медонем сохтани баландтарин биноро барои баланд бардоштани ифтихори худ дар назди Аллоҳ то дунё ҳаст, аз он ки бародарони осебдидаамонро наҷот диҳем ва дар як уммат муттаҳид шавем. Далелҳо ва фаҳмиши мо, ки имрӯз бо шумо баён мекунем, на ба пессимизм, балки ба реализм мутлақ ва фактҳои асос ёфтаанд, ки бо ҳама маълум аст. Мо дар ин 6 моҳ таҳлили амиқ ва пурсишҳои ҷиддии мусулмонии бисёре аз кишварҳо анҷом додем ва хушбиниро аз даст додем. Оре, мо оптимизми худро гум кардаем. Ҳатто дар байни онҳое, ки бо онҳо ҷамъиятии созандаро пахлу ба пахлу бунёд мекунем, дар онҳо низ шубҳаро мебинем. Чаро? Зеро шайтон қавӣ аст. Мо ки фаъолона иштирок мекунем, бовар намекунем, ки дунё ба охир мерасад. Зеро мо низ мисли дигаронро муносибатҳои шайтонӣ дорем. Дар пеши чашмонмон парда дорем, аз воқеият канда шудаем. Мо худамон далелҳоро ҷамъ меорем ва ҳар рӯз мебинем, ки чӣ тавр Дабат ал-Ард ҳама чизро нест мекунад. Аммо ба назари мо касе Дабат ал-Ардро гирифта амал мекунад. Сабаби тафаккур чист? Сабаби ба ҷангҳои беохир ҷалб шудани мо одамон? Не, барои боздоштани Дабат ал-Ард ягон сабаби вуҷуд надорад. Аммо ба ин нигоҳ накарда, мо он мусулмоне, ки ҳоло дар сохтмони ҷамъиятии созанда иштирок мекунем, минбаъд ҳам тамоми қувваро ба кор мебарем. Аллоҳ хосташро гуфт ва мо бояд онро ба ҷо оварем. Гуфт, ки чӣ бояд кард? Бале, мо камем. Мо худамон наметавонем ҳама корро анҷом диҳем ва бовар надорем, ки уммат бедор мешавад. Аммо мо мусулмони ҳақиқӣ, касоне, ки Аллоҳро дӯст медоранд ва ба пайғамбар комилан содиқ ҳастем, мо мардумро бедор мекунем, тамоми кори аз дастамон меомад даро мекунем ва кӯшиш мекунем, ки ҷамъиятии созанда бунёд кунем. Пайғамбар фармудаанд, ки ин корро кун ва суханаш барои мо шариат аст. Мо то охирин нафас ба пайғамбар саллаллоху алайҳи васалам вафо мекунем ва мо ҷамъиятии созандаро месозем. Мо тамоми кори аз дастамон меомадагиро мекунем, то ки сарқонуни пайғамбар дар тамоми дунё бошад, яъне ҷамъиятии созанда бунёд кунем. Мо мусулмонон бояд васияти Аллоҳро, ки ба воситаи пайғамбар расонидааст, ба ҷо оварем, зеро пайғамбар ба назди каси дигар намеояд. Аллоҳ дигар касеро ба сӯи мо нафиристод. Вақте ки тамоми уммат ҷамъ мешавад, пас ҳама чазо хоҳанд гирифт. Пайғамбар аз мо рӯй мегардонад, зеро мо мусулмонҳо ба ӯ хиёнат кардем, аз қотили духтар ва набирае тавлид нашудаи ӯро ҳимоя кардем. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоху алайҳи васалам комилан ҳақ мешавад. Аммо шахсан мо, онҳое, ки ҷамъиятии созандаро месозем, агар аз мо рӯй гардонад, ҳам аз нигоҳ кардан ба чашмои пайғамбар шарм намедорем, зеро ҳар кори заруриро анҷом додаем ва виҷдони мо дар назди ӯ пок хоҳад буд. Мо хиштхоямонро ба таҳкурсӣ мегузорем ва аллакай мегузорем. Бо сохтани девор шурӯъ кардем. Мо мефаҳмем, ки масҷиди ҳақиқии Аллоҳро намесозем. Мо вақт нахоҳем дошт, ки барои уммат ягона он чӣ, ки ӯ хостааст, анҷом диҳем. Мо инро мефаҳмем, вале то нафаси охиранамон ин корро мекунем, чунки Аллоҳи таъло гуфтааст: ва онон, ки барои мо меҷанганд, албатта мо барои худ ҳидоя мекунем. Албатта Аллоҳ бо некӯкорон аст. Мо он мусулмононе ҳастем, ки миёни ва пайғамбар саллаллоху алайҳи васалам касе нест. Суханаш барои мо шариат, суннаташ барои мо ибрат аст. Намунаи мо пайғамбар саллаллоху алайҳи васалам аст, ки аз ҳар чизе, ки мешавад, медонид, ки ислом таҳриф мешавад. Мусулмонон ба ӯ хиёнат мекунанд ва дар ин бора сухан мегуфтанд, аммо то рӯзи охирин ӯ хости Аллоҳро иҷро мекард ва ҳамаи он чӣ, ки лозим буд, мекард. Пайғамбар саллаллоху алайҳи васалам мисли ҳеҷ кас ҷамъа чизро медонист. Ӯ медонист, ки мо мардум чӣ гуна рафтор мекунем, медонист, ки мо ба қатли духтари маҳбубаш Фотима иҷозат медиҳем, аммо ҳама корро барои мо мекард ва моро дӯст медорад ва
ва мо умед дорад. Аз ин рӯ мо чун дуздорони Аллоҳ ва ба паёмбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам вафо дорем. То нафаси охири намон масҷиди Аллоҳро месозем. Хости Аллоҳ барои ҳамин аст ва мо онро иҷро мекунем. Мо мусулмононе ки дар бунёди ҷамъиятии созанда иштирок мекунем, паёмбарро саллаллоҳу алайҳи ва саллам дӯст медорем. Дар ҳадис омадааст, паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтаанд: ман мехоҳам бо бародаронам вохӯрам. Саҳобаҳои паёмбар гуфтаанд: оё мо бародарони ту нестем? Паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд: шумо саҳобаҳои ман ҳастед ва бародарони ман касоне ҳастанд, ки ба ман имон овардаанд, вале ҳеҷ гоҳ маро надидаанд. Ғайр аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам барои мо касе нест. Мо то рӯзи охир мубориза мебарем ва кӯшиш мекунем ҷаҳониеро, ки худи паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам васият кардааст, бунёд кунем. Ӯ гуфт: агар қиёмат фаро расад ва дар дасти яке аз шумо нихоле бошад, пас агар пеш аз фаро расидани он қиёмат ба шинонидан муваффақ шавед, бигзор вай ин корро кунад. Ва мо нихоли худро то рӯзи охир мешинонем, зеро паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудаанд, ки ин нихолро шинонем. Ва мо ин нихолро мешинонем.